قسم دوم باب یک و پیش از آن که به سفر دور دراز برایم قرار دادم که آن کسی را که سالهای آخر جای پدرم را میگرفت ببینم. به دیدن پدر رفتم. مرا به خانه قبول بردم و در آنجا اکن درآمد. من تو را منتظر بودم عزیزم. رب مهربانانه به من رو آورده گفت وای کاترینا را جنگ کردم که تو را همراه بچگان آورده است. من آن روز خیلی رو افتاده و غمگین بودم ولی سخنان او به من اندکی تسکین بخشیدند. بچه ها به من گفتند که به سخنش دوام کرده گفت تو باز موسیقیچی آوارگرد میشوی. مگر فراموش کردی که از خنکی و از گرسنگی قریب در نزد دروازه مرده بودی؟ نه هیچ چیز فراموش نکردم. آن وقت خشونت همراهت بود اما به تو بر این بچه یکه و تنها آوارگردی کرده گشتن تماما کاری نمیشدگی. کپی همراه من است. البته کپی سگی با وفا است ولی هرچی نباشد هم سگ دیا. تو چطور پول کار کردنی هستی؟ سرود میخوانم، عود مینوازم، کپی نیرنگ بازی میکند. گوش کن ریمی، بیعقلی نکن. در یگان جا بکار درآ. اکنون از دستت کار میآید و هر کس با دل و جان تو را بکار میگیرد. از این گپهای یکی من نهایت در خجالت ماندم زیرا خودم در این باره بارها فکر کرده بودم ولی اگر من به نزد لیزا نروم وای خیلی خفه میشود. وای فکر میکند که دلم از او مانده است یا خود او را فراموش کردم. آخر خودی وای در این 2 سال به من مهر بسته التفات نشان میداد. اکنون پاداش همه اینها را گرداندن نوبتی من بود. مبادا شما از فرزندانتان مژده گرفتن نمیخواهید؟ پرسیدم من. وای با دقت برای من نگریست. بعد دستانم را داشته گفت گوش کن پسرم، من برای این سخنانت باید تو را ببوسم. از روی گپهایت دل نیک داری. من خود را به آغوش او انداختم و ما یک مدت خاموش ماندیم. یک محل اکن کیسه های ژلتش را کافته از آنجا ساعت کلان نقرگی را که تسمچه چرمین داشت برآورده گفت من برای خاطره به تو یگان چیز دادن میخواهم. انا این ساعتم را به تو تقدیم میکنم. این به هیچ چیز نمیارزد. نباشد من کیها آن را میفروختم. گشتش هم یک نو ولی این یگانه چیزی است که در دست من باقی مانده است. و این گپها را گفت و ساعت را به من داد. وقتی که من از گرفتن چنین توفیق قیمت‌بها دست کشیدم او غمگینانه اعلام نمود در اینجا به من سوال لازم نیست. خیر عزیزم ریمی، مرا باز یک بار آغوش کن. تو بچه نغز هستی و همیشه همین طور باش. ظاهرا وای برای تا دری برآمد گسیل نمودن من از دستم گرفت. من چنان به هیجان آمده و چنان پریشان خاطر بودم که چطور به کوچه برآمدنم را نفهمیده ماندم. من خیلی بی حرکت ایستاده حیران می ایستادم. آنگاه ساعت به خاطرم آمد. من ساعت دارم. چه خوشبختم. من از روی آن وقت را فهمیده میتوانم. به ساعت نگاه کرده دیدم که رسا 12 است. آنگاه به وقتی برآمدن است. پیش از همه خریطه فرانسه را خریدنم لازم بود. من میدانستم که در کوچه ساحل سیوا خریطه میفروشند و به آن طرف روانه شدم. چون این خریطه را که به من لازم بود که خیلی وقت پیدا کردن نتوانستم. میخواستم که در روی کتان چسباندگی نقص تخشونده و ارزانتر باشد. نهایت من چنین خریطه کهنه زرد شده یا دریده را انتخاب نمودم که صاحبش این را به 70 سانتیم به من فروخت. اکنون مرا دیگر هیچ چیز نگاه داشته نمیتونست و قرار دادم که هرچی زودتر از پاریژ برآمده روم. من از نزد کوچه دلورسین گذشته به اختیار گرافولی، ماتیا، ریکاردو و ویتالیس بیچاره عزیزم را به خاطر آوردم که وای برای مرا به دست این پدران بیرحم دادن نخواسته هلاک شده بود. من ناخواست پسر بچه را دیدم که از بیمه‌داری به پنجره کلیسا تکیه کرده ایستاده است. به نظرم چنین نمود که او متی خردکک است. همان چشمان غمگین و لبان تاثیر بخش، همان نمود مطیعانه حلیمانه. کله‌اش هم مثل کله متی کلان و اندامش هم خنده‌آور بود. من برای درست‌تر دیدن پسر بچه نزدیکتر رفتم. در حقیقت وای متیه بود. وای هم مرا شناخت و در چهره زنگ پریده‌اش آثار تبسم نمایان گردید. تو هنوز هم در خانه گرفال زندگانی میکنی؟ پرسیدم از او. پیش از آن که جواب دهد متیه به اطراف نظر انداخته پیشراز زده گفت گرفال در حبس میشد. او را برای آن حبس کردند که اورلاندو را تا مردنش داشته زد. حبس شدن گرفال را شنیده خیلی خرسند شدم. بچه ها کجا شدند نمیدانم.
баъди ба беморхона баромадан гарафоли қарор дод ки ба задани ман фоида нест, зеро ман ба зарби калтак тез касал мешавам ва маро ба цирки Гассо ба киро дод. ту цирки Гассоро медонӣ? Не. хай малаш, ин цирки калони ҳақиқӣ не, вале ба ҳар ҳол цирк. барояшон писарбачаи акробат лозим будааст. ман дар цирки Гассоамак то ҳамин рӯз душанбе коркар шудам, вале акнун вай маро ба назди гарафоли гардонда фиристод, зеро сари ман доим дард мекунад ва ҳар хел найрангҳои акробатиро иҷро кардан ба ман мушкил аст. ман ба кӯчаи Делурин баргашта дар он ҷо касеро неёфтам. дари хона қулф буд. бинобар ин ман ба ин ҷо омада ба куҷо рафтан ва чӣ кор карданамро намедонам. барои чӣ ту ба цирк баргаштан намехоҳӣ? барои он ки цирк ба Руан рафт. ман то Руан пиёда чӣ тавр меравам? роҳ бисёр дур. ман пул надорам. аз дин бос ҳеҷ чиз нахӯрдам. худи ман ҳам серпул набудам, вале камтар пули майда доштам ки ба ин кӯдики бадбахт расонда метавонистам. дар ҳамин ҷо ба ман нигоҳ кардааст. гуфтам ман ба Матия ва ба тарафи дӯкони нонфурӯш ки дар хамгашти кӯча воқеъ буд давидам. ба зудӣ баргашта ба Матия як будда нони калон оварда додам. вай ҳарисона ба нон дарафтод. ту акнун чӣ кор кардани ҳастӣ? Намедонам. аммо ягон кор карданат лозим охир. ман скрипкарамро фурӯхтанӣ будам. онро пештар мефурӯхтам, вале ҳеҷ дилам намешавад. скрипка ягона дилхушии ман аст. ҳар гоҳ дилам зиқ шавад, гӯшии хилватеро ёфта барои худам скрипка менавозам. барои чӣ дар кӯча наменавозӣ? навохта дидам, вале ҳеҷ кас чизе намедиҳад. ман инро аз рӯи таҷриба медонам. ту чӣ? пурсид Матия. ту ҳоло чӣ кор кардусӣ? ман худситоӣ карданӣ шудам. мағрурона ҷавоб додам. ман хуҷоини труппа ҳастам. оҳ, агар ту розӣ мешудӣ, беҷуръатона гуфт Матия. ба чӣ? барои маро ба труппат қабул кардан. ноилоҷ изҳор шуданам дуруст аст ки труппаи ман танҳо аз ман ва як капи иборат аст. ҳеҷ гап не. фарқаш чӣ? мо ду кас мешавем. аз ту илтимос маро ҳамроҳат гир. набошад ман дар ин ҷо аз гуруснагӣ мемурам. аз гуруснагӣ мурдан. ҳеҷ кас маънии ин гапҳоро фаҳмида наметавонад. аз шуниндани ин гап дилам сахт фишурда шуд. ман медонистам ки одамон аз гуруснагӣ чӣ тавр мемуранд. ман скрипка менавозам. бозхонаш давом дода гуфт Матия. муаллақ мезанам. дар болои арғамчин мерақсам. даруни чамбарак меҷаҳам ва суруд мехонам. ҳар чӣ ту хоҳӣ иҷро мекунам. аз гапи ту берун намебарам. ман пул талаб намекунам. фақат ба ман хӯрок диҳӣ шуд. агар вазифаҳои худро баъд иҷро кунам, ту маро зан. ман ба ин розӣ. фақат ҳаминашро аз ту илтимос мекунам ки ба сарам назан, чунки сарам ниҳоят нозук аст. ман ба суханони Матия гӯш дода қариб буд ки гирья кунам. магар дилам мешуд ки туро ба труппам қабул карда натавонам. мегӯям охир вай ҳамроҳи ман бошад ҳам дар танҳоӣ будагӣ бар ин аз гуруснагӣ ба осонӣ мурданаш мумкин буд. ман кӯшиш менамудам ки ӯро бовар кунонам, аммо вай ба гапи ман гӯш кардан ҳам намехост. не, эътироз намуд ӯ. ду кас аз гуруснагӣ намемуранд, зеро якаш ба дигареаш ёрӣ мерасонад. касе ки чизе дошта бошад ба рафиқаш медиҳад. чӣ тавре ки ҳозир ту кардӣ? ман дигар дудила нашудам. бешубҳа ман бояд ба ӯ ёрдам мекардам. хуб, рафтем. ту ба ман ҷӯра мешавӣ. ва тасмии ӯро ба китфаш гузаронда хитоб намудам. ба пеш. баъди 4-як соат мо аллакай аз Париж баромада будем. шамол роҳро хушконда буд ва дар замини сахт роҳ гаштан осон ва гуворо буд. ҳаво нағз буд. офтоби баҳорӣ дар сафҳаи осмони кабути беабр нурпошӣ менамуд. алафҳои навхез кабутӣ карда дар баъзе ҷойҳо аллакай гули марворидак ва землянка ки сари худро ба тарафи офтоб гардонда буданд намоён шуд меистоданд. сафари мо нағз сахт шуд. ман аз роҳи хушки сахт далерона қадам мезадам. капи дар гирду атрофи мо давтоз карда ба аробаҳои ранггузар ва ба сангтодаҳо аккос мезад. вай танҳо барои дилхушии худ ба ҳар чиз, ба ҳар кас бесабаб ав менамуд. Матия аз паҳлӯи ман хомӯшона роҳ гашта дар бораи кимчӣ фикр мекард. ман ба ӯ халал намерасондам, зеро ман ҳам бояд дар бораи бисёр чизҳо фикр мекардам. мо ин тавр қатъӣ қадам партофта ба куҷо мерафтем? росташро гӯям, худи ман ҳам инро намедонистам. ман таваккалан пеш мерафтам. хуш, баъд чӣ кор мекунем? ман ба Лиза ваъда дода будам ки аввал бародаронаш ва Этьенро дида баъд ӯро хабар мегирам. вале ман ба вай аҳд накарда будам ки аввал бояд киро хабар гирам? Бенҷамин, Алексис ё Этинетаро? аз ҳар кадомашон ки мехостам сар карда метавонистам, яъне бо хоҳиши худам метавонистам ба ғарб, шимол ё ҷануб равам. Азбаски мо аз Париж ба ҷануб равон будем, ба назди Бенҷамин рафтан
болои роҳ набуд. Фақат интихоб кардан мемонд ки аввал Алексисро хабар гирем ё ин ки Этинетаро. боз як сабаби дигар маро ба ҷануб рафтан маҷбур мекард. ман мехостам модарам Барберенро бубинам. агар ман кайҳо инҷонин дар бораи вай гап назада бошам ҳам чунин маънӣ надорад ки ман ӯро фаромӯш карда бошам. ман борҳо дар ин бора фикр мекардам ки ба вай мактуб навишта гӯям ман пештара бар ин туро дар хотир дорам ва дӯстат медорам, вале медонистам ки вай хату савод надорад ва бисёр метарсидам ки мактубам ба дасти Барберен меафтад. агар Барберен ба туфайли мактубам маро кофта ёфта боз гирифта барад ва ба ягон хоҷини нави ба Виталиси ман тамоман монанд набудагӣ фурӯшад, чӣ кор мекунам? то ба чунин хатар гирифтор шудан аз гуруснагӣ мурдан беҳтар аст. ва агарчи ба модарам Барберен мактубнависиро имконнопазир шуморам ҳам, ба назарам чунин менамуд ки як нав карда ба вай вохӯрда метавонам. акнун баъд аз он ки ман рафиқ пайдо кардам, ин кор осон шуд. ман Матияро пештар мефиристодам. вай ба назди модарам Барберен рафта ба ягон баҳона ба ӯ гап мезад. агар вай худаш танҳо бошад, дар хусуси ман ба ӯ ҳама чизро гуфта медиҳад. он гоҳ ман натарсида ба он хонае ки айёми кӯдакиам дар он ҷо гузаштааст медароям ва худро ба оғӯши дояам мепартоям. агар Барберен дар хона бошад, Матия аз модарам Барберен илтимос менамояд ки ба ягон ҷои хилват равад ва ман дар он ҷо ба ӯ вомехӯрам. ман роҳравон ҳамин нақшаҳоро мекашидам ва ин аз ҳамин сабаб дам намездам. маълум шуд ки ҳалли чунин масъалаи муҳим чандон осон набудааст. ғайр аз ин мебоист дар роҳ шаҳр ва деҳаҳоеро меёфтем ки тамошо нишон дода пули нағд ба даст медаровардем. барои ин аз ҳама нағзаш ба харита нигоҳ кардан лозим буд. ман харитаро аз халта бароварда дар бораи алаф паҳн кардам. хеле вақт мавқеъро муайян карда натавонистам. ман чӣ тавр амал кардани Виталисро ба хотир оварда оқибат нақшаи роҳро тавре тартиб додам ки бояд ҳатман ба Шаванон мегузаштам. ин чӣ? Матия харитаро нишон дода пурсид. ман чӣ будани харита ва барои чӣ хизмат кардани онро ки як вақтҳо Виталис ба ман гуфта буд, қариб калима ба калима такрор карда ба ӯ фаҳмонда додам. Матия бо чашмони ман нигоҳ карда бо диққат гӯш мекард. барои ин хонда тавонистан лозим будагист. албатта. магар ту хонда наметавонӣ? не. ёд гирифтан мехоҳӣ? ҳа, албатта. набошад ман ба ту ёд медиҳам. азбаски ман даҳони халтаамро кушода будам, дар майнаам фикре пайдо шуд ки чизҳои даруни онро аз назар гузаронам. илова бар ин мехостам ки боигарии худамро ба Матия нишон диҳам ва ҳамашро ба рӯи алаф рехтам. маълум шуд ки ман 3 куртии катонӣ, 3 ҷуфт пайпоқ, 5 рӯймолча ҳамаш нав ва 2 ҷуфт кафши нимдош доштам. Матия аз боигарии ман дар ҳайрат монд. ту чӣ дорӣ? пурсидам ман аз вай. скрипка ва чизе ки дар танам мебинӣ. модоме ки ман ту рафиқ ҳастем, ҳамашро ду тақсим мекунем. 2 курта, 2 ҷуфт пайпоқ ва 3 рӯймолча аз они ту, вале халтаро бо навбат мебардорем. розӣ? акнун вақте ки ман боз артист шудам, қарор додам ки намуди ба артист муносиб гирифтанам лозим. барои ҳамин қутичи Этинета додагиро кушода аз он қайчиро баровардам. то шалворро ба тартиб дароварданам, ба Матия рӯ оварда гуфтам, ту барои ман скрипка навоз. хуб шудааст. вай скрипкаро ба даст гирифта ба навохтан шурӯъ кард. дар ҳамин вақт ман қайчиро ҷасурона аз ону поинтар ба почии шалвор хонда онро буридам. ин шалвори нағз буд ки камзулу нимтанаам бар ин аз моҳути хокисарранг дӯхта шуда буд. ёд дорам вақте ки акен онро ба ман тӯҳфа карда буд, ниҳоят хурсанд шуда будам. ман почаҳои шалворро бурида ҳаргиз фикр надоштам ки онро вайрон мекунам. баръакс, ба назарам чунин менамуд ки он боз ҳам нахтар мешавад. аввал ман почаҳои шалворро бурида истода ба скрипнавозии Матия гӯш меандохтам, вале дер нагузашта қайчиро ба замин гузоштаму исту бист гӯш шудам. Матия қариб ба мисли Виталис нақ скрипка менавохт. скрипканавозиро кӣ ба ту ёд дод? аз ҳар кас кам кам омӯхтам. асосан худам ҳамеша машқ мекардам. нотаро ба ту кӣ ёд дод? ман нотаро намедонам. оҳангро шунда худам менавозам. набошад ман аз рӯи нота навохтанро ба ту ёд медиҳам. ту аз афташ дар дунё ҳама чизро медонӣ? пурсид вай. набошад чи охир ман сардори труппаам. ман ҳам ба Матия ҳунари худро нишон додани шуда ӯро гуфта суруди неополитаниро ба хондан сар кардам. он гоҳ Матия ҳам дар навбати худ бо овози баланд изҳори таҳсин намуд. аммо барои таърифи якдигар ва дилхушии худ вақтро зоя кардан лозим набуд. дар бораи он фикр кардан лозим буд ки барои хӯроки шом ва ҷои хоб пул ёфтан лозим. ман даҳони халтаро бастам ва Матия онро пуштора кард. акнун мо бояд дар аввалин деҳа аз пешромо баромадагӣ ҳунарнамоии якумин труппаамонро нишон медодем. оҳанги сурудатро ба ман ёд деҳ, хоҳиш намуд Матия. ман бо скрипка ба сурудхонаи ту ҷӯр шуда менавозам. бояд нағз барад.
وقتی که ما به دهه رسیدیم که نشان دادن تماشا جای مناسب نگفتیم. از دروازه کشادگی فرمه دیدیم که صحنه آن پر از آدمان خوشلباس است. همه آنها گلدسته‌های خود بلندتا و بستگی داشتند. مردها این گلدسته‌ها را به سوراخی توگمه‌هایشان و زنان به کمربندهایشان خلانده بودند. از افت کار در اینجا توی بود. فکر به سر آمد که به این آدمان موسیقیچیان دیده نهایت خوشحال میشوند و شاید رقصیدن خواهند. من در حال با همراهی ماتیا و کاپی برای حوالی در آمدیم. من به اولین دهقانی راست آمده به خدمت تیار بودن ما را گفتم و کلاهم را در دست داشته مانند ویتالیس دقت شده تعظیم نمودم. جوانی تنومند سرخینه‌روی که گریبان کرته آهرزده راست ایستادگیش قریب تا گوشهایش میرسید مهربانانه لبخند کرد. وی به من هیچ جواب نداد ولی خفا گشته دو انگشتش را به دهان انداخت. چنان سخت سوشته کشید که کاپی ترسید. های مردم فریاد زد وی در فکر موسیقی هستید؟ موسیقیچی‌ها هستید یا نه؟ به نزد ما موسیقیچیان آمدند. موسیقی شود. مرد و زن برابر فریاد کردند. برای رقص کادریل جا به جا ایستید. در بین یک چند دقیقه رقص کنندگان مرغان خودسیزه را به هر طرف پراکنده کرده در میان جای حولی جا گرفتند. کادریل را نوشته میتوانی؟ با زبان ایتالیایی پیچراست زنان از ماتیا پرسیدم. ها. و او آهنگ کادریل را به غیژک نواخت. معلوم شد که من هم آن را میدانستم. ما نجات یافته بودیم. از کدام یک سرای عربی دوچرخه را تله داده برآوردند و آن را به بلندی گذاشته ما را مجبور کردند که به بالای آن برویم. گرچه من و ماتیا هیچگاه همراه موسیقی ننواخته باشیم هم به هر حال کادریل را نغز اجرا کردیم. راستی گپ شنوندگان ما سرطلب نبودند و سامیان حساس نداشتند. از شما یگان کس کورنت نواخته میتواند یا نه؟ پرسید از ما مرد سرخینه‌روی فربه. من میتوانم جواب داد ماتیا، اما من کورنت ندارم. من حاضر یافته میآورم. اسکریپکا هم چیزی نقص کو لیکن آوازش جدا مهین. مگر تو کورنت هم نواخته میتوانی؟ باز با زبان ایتالیایی از ماتیا پرسیدم. هم کورنای هم نای هم هر چیزی که نواخته ممکن باشد می نوازم. ماتیا گنجینی حقیقی بود است. دیر نگذشته کورنت آوردم و ما باز به نواختن کادریل، پولکا، والس سر کردیم. اما کادریل را بسیارتر می نواختیم. ما تا دل شب دم نگرفته نواختیم. این برای من مشکل نبود ولی ماتیا که در سفر از محرومیت های زیاد خسته شده بود تماما از مدار رفت. گاه دلش بیهوش شدگی بر این رنگ و رای سبز فیلم میکند ولی با تمام قوتش به کنای پف کرده می نواخت. عاقبت نه تنها من بلکه عروس هم بعد شدن احوال او را پیخست کرد. بس است گفت وی بچه مانده شد. اکنون دهان همه آنها را گشایید. اگر شما اجازه دهید گفتم من و از عروبه جسته فرامده من پول جمع کنی را به کاسیر ما میسپرم. من کلاه را به طرف کاپی هوا دادم و او آن را گرفته داشته گرفت. مردم برای آنکه وی با نفاسات مخصوص تعظیم نموده پول میگونداشت بسیار چپک زنی کردند ولی خوبی کار در آن بود که به وی بسیارتر پول میدادند. من از پس کاپی رفته چگونه به کلاه افتادن پولهای نقره را میدیدم. پول آخرین 5 فرانک را داماد گذاشت. چه خوشبختیه! ولی همش به این تمام نشد. ما را به آشخانه تکلیف کردند، نغز که ضیافت کردند و در خانه غله‌کوبی در روی پخال خواباندند. روز دیگر وقتی که ما از این حولی مهمان نواز را ترک میکردیم پول ما به 28 فرانک میرسید. به توفیل تو ما اینقدر پول کار کردیم. عزیزم ماتیا گفتم من به حجورم یک خودم به جای یک ارکستر نواخته نمیتونستم. معلوم میشود تروپ به تروپ هم گرفته خطا نکرده بودم. با 28 فرانکی که ما در کیسه داشتیم خود را بای حقیقی حس میکردیم و به دهه دیگر رسیده دلپرانه بعضی چیزهای در کاری ما را خریدیم. اول از آهن فروش به 3 فرانک کورنت خریدیم و البته نو زیبا نبود ولی بعد از تازه کردن خیلی نقص شده رفت. ثانی برای بستن پایپاق لنته‌های سرخ و برای ماتیا بارخالته سولداتی خریدیم. ما چیزو چهارمان را برابر تقسیم کرده به 2 بارخالته انداختیم و بعد به راه درآمدیم. کارهای ما در اوج و برار بود. بعد از خرید قریب 20 فرانک دیگر پول مانده بود. رپرتوار ما چنان گوناگون بود که ما در یک جا یک چند روز ایستاده میتونستیم. در این مدت من و ماتیا خیلی دوست شدیم. خود را نقص حس میکردیم. میدانی گفت و خندیده تو بر این خوجین تروپا معجزه خلاص تو حتی زنازنی هم نمیکنی. پس تو راضی هستی؟ نباشد چی؟ از روزی که من جلوی وطن کردم در عمر خود بار اول بیمارخانه را آرزو نمیکنم. موفقیت های ما را روح بلند گرداندند و در دلم نقشه های نو پیدا شدند. به نزد مادرم بربر محض برای به آغوش کشیدن وی رفتن به نظرم کم بود. من میخواستم برای غمخواری های در حق من کردگیش او را با یگان چیز خرسند کنم. اکنون وقتی که من پول کار کردم امکانیت داشتم به وی تحفه کنم
ولی چی گونه تحفه؟ من بسیار معنا آب نکردم. تنها یک تحفه او را خوشبخت گردانده بعد ایام پیری دستگیری کرده میتوانست. اگر به عوض محله عزیزش مادگاوی دیگر خریده میدادم این تحفه نقد میشد. اگر من به وی مادگاوی تحفه مینمودم برای مادرم بربرین در عین زمان برای خودم چه خوشبختی میبود. ولی مادگاو چند پول میایستاده باشد. در این باره من تصورات هم نداشتم. خوشبختانه دانستن این چندان کار دشوار هم نبود. در آشخانه ها بسیار وقتها با سوداگران حیوان های شاخدار واخوردن به ما راست می اومد. ولی وقتی که من در این باره به یک پادبان پرسیدم و وی به من نگرفته قهقه زده خندید. مشتش را برای سال گفته خوجینی آشخانه را جیغ زده گفت میدانید این مشاخچی خردسال از من چی پرسید است؟ مادگاوی نه اونقدر کلان نه اونقدر فربه ولی بسیار نقد چند پول میستد. باز از وی چی طلب کرده می شود؟ باید وی دانا باشد. همه یک بار قهقه زده خندیدند ولی من ذره خجالت نکشیده گفتم وی باید سرشیر کم خوراک باشد. ممکن است که وی باید مثل کوچکت یواش باشد و تو به گردنش ریسمان بسته ایتک کرده گردی. 50 ایکیو معلوم شد که مادگان موافق تب شیر قایماقدار میدهد. اگر 50 ایکیو گذارم اون مادگاه از آن من میشده است. 50 ایکیو 150 فرانک میشد. تا به این مبلغ حالا پول بسیار لازم بود. آیا ما اینقدر پول کار کرده میتوانیم؟ اگر کاری ما همینطور اومد کند آهسته آهسته 150 فرانک جمع کرده میتوانستیم. ولی برای اون وقت لازم بود. آنگاه در معنام فکری نوی پیدا شد. چی میشد که ما به جای شونان به ورس رفته در این مدت باز پول کار کنیم؟ پگاهی این فکر رو به متیه گفتم و او زید نبرآمد. به برس میریم. راضی شد و تماشای کانها برای من عجیب است و من مقابل نیست. بابی 2 شهر سیاه. ورس در دامنه کوه واقع گرد است. تا ساحل در بحر میانه زمین کشال مییابد. مسافه بین پاریس و ورس خیلی کلان است. راست 500-600 کیلومتر میاد. برای ما این راه 2 مرتبه درازتر نمود زیرا ما به امید پول کار کردن به شهر و به دهه‌های گوناگون می‌درآمدیم. برای طی نمودن این راه قریب 3 ماه گذشت. اما هنگامی که ما به ورس رسیدیم من خرسندانه باوری حاصل نمودم که ما وقت را بیهوده نگذراندیم. در همیان من 128 فرانک پول جمع شده بود. برای خریدن مادگاو همگی 22 فرانک نمی رسید. خوشحالی متی از خرسندی من کمتر نبود و می فخرید که در گنداشتن چنین مبلغ کلان اشتراک کرده است. اخراج شدن لازم که بیوی خصوصا بیکارنیتی و منو کپی هیچگاه اینقدر پول جمع کرده نمیتونستیم. اکنون ما شبهه نداشتیم که در راه بین ورس و شونان 22 فرانک که نمیرسگی را کار کرده میابیم. ما در ساعتهای 3 روز به کنار ورس رسیدیم. آفتاب تابان در آسمان صاف شش پاشی میکرد ولی به اندازه که ما پیش میرفتیم گویا روز تاریک میشد. در بین زمین و آسمان پرده قفس دود آویزان شد. هنوز به شهر نظرآمده غرش نهایت سختی ونتیلاتور را شنیدیم که به تلاطم بحر و صدای ضرب‌های پست بلغه هیدرولیکی مانند بود. من میدانستم که امک الکسیس در ورس انگشتگن شده کار میکرد ولی آدرسی او را نداشتم. به شهر درآمدن زمان به سراغ آدرسی او سر کردیم. معلوم شد که وی دورتر از کان در کوچه افلاس کج و کلیبی که تا ساحل دریای دیوانه راست میفرامده بود استقامت میکرده است. وقتی که من به خانه وی نزدیک شده او را پرسیدم ولی زنی که در نزد در ایستاده بود با آهنگ بس بدخواهانه جواب داد که الکسیس از ساعت 6 بیشتر به خانه بر نمیگردد. آنگاه ما قرار دادیم که به کان رفته الکسیس و عمکش را در همان جا بعد از تمام شوی کار بینیم. به ما راهروی را نشان دادند که کارگران با آسیان از کان میبرآمدند و ما در نزد برآمدگاه منتظر الکسیس ایستادیم. بعد از 1 ساعت که زنگ 6 را زد و یک چند دقیقه از بین گذشت ما دیدیم که انگشتکن‌ها بودند. در دست فانوس‌ها داشتند و از کان میبرآمدند. من با دقت تمام به چهره آنها نگاه میکردم ولی در بین آنها الکسیس را ندیدم. اگر وی خودش را به گردن من نمیپرتافت من هیچگاه او را نمیشناختم. وی که سر تا پا با گرد و چنگ انگشت آلوده بود با آن رفیق من که یک وقتها در باغ با کرته تازه آستین‌هایش برزدگی و گریبان کشاده و دوتاز میکرد و گردن سفیدش نمایان بود هیچ مانندی نداشت.
این رمی گفت وای به مردی تخمینا 40 ساله که از پهلوی وی راه میرفت. آن مرد هم مثل آکن چهره شده و حلیمانه داشت. در اینجا جای تعجب هم نبود، زیرا آنها برادران هموطن بودند. من فهمیدم که گاسپاراماک همین کس بوده است. ما کایها اینجا به تو انتظاریم. گفت وای به من با مهربانی. از پاریس تا ورس راه خیلی هم دور بوده است. پایت کوتاه دید، خندیده گفت وای. کپی خرسندانی خود را با همین اظهار مینمود که با دندانهایش از آستین کمزوری الکسیس میکشید. من گاسپاراماک را با ماتیاس شناس کردم و بعد فهمیدم که او جوره من بوده. موسیقی نوازی را خیلی دوست می‌دارد. بچه‌ها شما با هم گپ زنان کرده استید؟ من با این موسیقیچی جوان صحبت میکنم. گفت گاسپاراماک ماتیا را نشان داده و در حقیقت ما با یکدیگر چنان گپی بسیاری میگفتگی داشتیم که یک هفته هم برای این کفایت نمیکرد. الکسیس حیات ما را میپرسید. من باشم دانستنی بودم که او به حیات نو چطور عادت کرده است. ما فرصت جوابدهی نیافته سخن یکدیگر را برده سوال میدادیم. ما خیلی آهسته راه میرفتیم و انگشت‌های دیگر که بعد کار به خانه برمیگشتند از ما پیش گذشتند. وقتی که ما به خانه نزدیک شدیم گاسپاراماک گفت بچه‌ها بیایید به خانه ما رفته شام میخوریم. من با تکلیف گاسپاراماک خیلی خرسند شدم. باید اقرار کنم که من نه فقط از این تکلیف خرسند بودم که شبی را با الکس میگذرانم، بلکه امیدوار بودم که خوراک نغز و سیری میخورم. از پاریس برآمدن این جانب غیر از نان خشک چیزی به دهان نمیبردیم و گرچند ما به قدر کافی پول داشتیم به هر یک آشخانه درآمد نغز خوراک خورده میتوانستیم این کار را نمیکردیم، چون که نهایت به صرفه‌کاری رعایت نموده پول را برای خریدن ماده‌گاو پس‌انداز میکردیم. متاسفانه عیش کردن امشب به ما میسر نگردید. درست است که ما در روی زمین نه در پس استال در روی کرسی می نشستیم، ولی طعام گرم نبود و آن هم طول نکشید. تو با الکسیس خواب میکنی و من رو آورده گفت گاسپاراماک با ماتیا در سرای در روزی پخال جای میکنیم. من تا نیست شب با الکسیس گپ زنان کردم. گاسپاراماک در کن انگشتکن شده کار میکرد. الکسیس باشد انگشتی کندگی او را میکشاند. الکسیس به نزدیکی که انگشتکن شده باشد هم این کار را خیلی دوست میداشت و از کان خود میفخرید. نظر به گفته وی این کان در تمام اوکروگ زیباترین و نقصترین کان بود. وی دید که من به سخنان او با دقت گوش میکنم. با حرارت به تصویر نمودن ساخت آن شروع کرد. حکایت الکسیس در دل من حس زوری کنجکاوی و خواهش به کان فرآمدن را بیدار کرد. ولی وقتی که من روزی دیگر این خواهشم را گاسپاراماک گفتم و جواب داد که به کان تنها کسانی در آنجا کار میکردگی را میمانند. اگر مبادا انگشتکن شدن خواهی خندیده لو نمود وی. این کار آسان آخر در کان کار کردن از همه دیگر کارها برتر هست نیست و برای این کسانی که از باران و رعد و برق میترسند عین مدعا است. به هر حال این از سررسانی و سرگردانی دیده خیلی نغز است. تو با الکسیس زندگی کردن میگیری خوش راضی و برای ماتیا هم یگان کاری مناسب مییابیم. ولی من به ورس برای انگشتکن شدن نآمده بودم. من تماما نیت دیگر داشتم، اما وضعیت به عمل آمد که دیر نگذشته من همه دهشت ترس و هراس و خوف و خطر را که نصیب انگشتکنها میگردند از سر گذراندم. باب 3 انگشتکنان. در عرفه همان روزی که من از ورس رفته شدم الکسیس به دست مهیب به خانه برگشت. انگشتپاره کلان افتیده پنجه‌اش را مجق کرده بود. جراحت چندان خطرناک نباشد هم ولی او البته کار کرده نمیتونست. گاسپاراماک عادتا به هر یک ناگواری زندگی به آسانی تاب میآورد که این تنها در صورتی به کار خلل رساندن صبر و طاقت را از دست میداد. او یک چند روز کار کردن نتوانستن الکسیس را شونده آتشین شد. در وقت بیماری الکسیس انگشت‌های او کندگی را کی میکشاند؟ الکسیس را عوض میکردگی آدم نبود. اگر گپ درباره آن میرفت که به جای وی انگشتکن دیگر افتن لازم آنگاه وی یگان کس را میافت، ولی برای یک چند روز شده جانشین گرفتن هیچ ممکن نبود. آدم نمیرسید، مخصوصا بچگان. گاسپاراماک نهایت غمگین بود، زیرا به انگشتکنی وی کار به انگشتکن کشانش وی کار کردن نمیتونست. پول نداشت که تا سیاسی الکسیس هم دم گیرد. من سبب غمگینی را فهمیدم و اقرار دادم که قصور مهمان نوازیش را که نسبت به ما ظاهر نموده بود برارم. برای همین من از وی پرسیدم که آیا من انگشتکن کشی کار وزین است؟ کاری از این آسانتر نیست. وگانچه را از روی راه آهن تیله داده بردن لازم. وگانچه وزین است مادامی که الکسیس آن را تیله داده میتواند چندان وزین نیست. اگر الکسیس از عهده آن برآید پس من هم برآمده میتوانم. اگر خواهی البته میتوانی.
агар ангишкашон ба шумо лозим бошад мехоҳам. ту бачаи нағз ҳастӣ, пагоҳ ҳардуимон ба кор мефурем. ба ман хеле ёрдамат мерасад ва шояд ба ту ҳам нафъ бахшад. агар кор ба ту маъқул шавад, он гоҳ рости гап аз оварагардӣ дида кор кардан хеле беҳтар аст. ба ҳар ҳол дар он ҷо гург нест. то дами дар кор кардани ман Матия чӣ кор мекунад? вай дар таъминоти газпарамак монда наметавонист ку. барои ҳамин ҳам ман ба вай гуфтам ки бо капе дар атрофҳои ваз тамошо нишон диҳад. Матия бо дилу ҷон розӣ шуд. агар барои харидани модагоҳ барои ту пул кор кунам, ман хеле хурсанд мешавам, хандида ҷавоб дод вай. дар муддати ин 3 моҳи дар ҳавои тоза будагиаш Матия хеле тағйир ёфт ва он бачаи гурфазада ва гуруснамурда истодагӣ тамоман монанд набуд. вай ба он писарбачаи маслухе ки ман дар зершервон дар хонаи Гарофоли дида будам боз ҳам камтар шабоҳат дошт. сари вай дигар дард намекард. офтоб ба ҳавои тоза ба ӯ саломатӣ ва зиндадилӣ баргардонда. дар вақти сафари мо ӯ ҳамеша шоду хуррам ва бардам буд ва дар лаҳзаҳои мондагию ғамгинӣ аксар вақт маро дилбардорӣ мекард. пагоҳии рӯзи дигар либосҳои кории Алексисро ба ман доданд. ман охирин бор бо Матия ва Кипи маслиҳат додам ки ҳадалимкон боэҳтиёт бошанд ва аз қафои газпарамак равон шудам. эҳтиёт бош, гуфт вай фонусро ба ман дода. аз паси ман биё, аммо то помонаки дигарро палмоста наёбӣ, аз помонаки истодагиат нафуро. мо ба роҳрав рафтем. газпарамак пеш ва ман аз қафои ӯ мерафтам. агар дар зинапоӣ лағжида монӣ, кӯшиш карда худатро нигоҳ дор ки на ғалтӣ. дар хотир дор ки ин ҷо бисёр чуқур аст. зинапоя сар шуд, маро огоҳонид газпарамак. зинапоя паси зинапоя меомад. мо ба ошёнаи якум расидем, гуфт газпарамак. мо дар роҳрав истода будем ва деворҳои сангин ва шифти равоқдор дошт. ин аз тазиқи хок аст, ба ман фаҳмонид газпарамак. ҳама ҷо қабати кӯрро кофтаанд. замин фурӯ мешинад ва ҳангоме ки тазиқи он аз ҳад зиёд бошад, роҳравро вайрон мекунад. дар рӯи замин роҳи оҳан мехобид. ба дарозии роҳрав ҷойчае ҷорӣ мешуд. ин ҷойча ҳам мисли ҷойчаҳои дигар аз заҳида баромадани об ба амал меояд. ва азбаски ман беихтиёр ҷунбида мондам, вай ханда гуфт: натарс, он 50 метрро суроғ карда ба пушти гарданат намерезад. агар сурохӣ ба амал омада монад чӣ? суроғ нашудааста? роҳрав дар таки дарё ба ҳар самт якчанд маротиба мегузарад ва конҳое ҳастанд ки дар онҳо аз обзеркунӣ тарсидан мумкин. вале дар ин ҷо нохушиҳои дигар, гази кон, фурӯравӣ, таркишҳо басанда аст. вақте ки мо ба ҷои кор расидем, газпарамак ба ман чӣ кор карданамро фаҳмонда дод. ҳангом ки вагончи мо аз ангишкан санг пур шуд, вай барои то ба назди чуқурии кон тела дода бурдани он ба ман ёрӣ расонд ва дар вақти ба ангишкани чӣ дигар рӯбарӯ омадан чӣ гуна ба роҳи эҳтиётӣ гузаштанамро нишон дод. гапи вай рост баромад. кори ангишканӣ мушкил набуд ва ман баъд аз якчанд соат онро тамоман ёд гирифтам. газпарамак ба ман офаринҳо хонда гуфт ки ман оҳиста оҳиста ангишкани нағд мешавам. гарчанде ман барои дидани кон хоҳиши зиёд доштам, аммо дар он ҳаргиз доимо коркарданӣ набудам. ман ҳеҷ гуна хоҳиши ангишкан шудан надоштам. ман ҳозир ба ту якчанд порча ангишсанг ва асосан сангҳои бисёре нишон медиҳам ки онҳо аз танаи девор ва аз шифтҳои роҳравҳои кони мо ҷамъ карда шуданд. дар рӯи ин сангҳо ту нақши растаниҳои гуногунро хоҳӣ дид. гӯё онҳо дар Гербария нигоҳ дошта шуда буданд. ангишсанг чуноне ки аллакай ба ту гуфтам, якҷояшавии растанӣ ва дарахтони мурдарафтагӣ мебошанд, яъне он аз дарахтони пӯстидагӣ ба вуҷуд меояд. мо аз қабати замин конҳои ангишти сангеро меёбем ки ғафсияш 20-30 метр мебошад. барои қабат шудани табақа чанд вақт лозим? барои ба 30 метр расидани қабати ангишсанг дар ин ҷо паси ҳам рӯидани 5000 дарахти иморатбоб, яъне 500 000 сол лозим аст. рақами ҳайратангез, ҳамин тавр нест? аммо ин рақам аниқ нест, зеро дарахтон бо сурати яхела намесабзанд. барои сабзида растан ва нобудшавии онҳо зиёда аз 100 сол лозим аст. вақте ки ба ҷои як наслро насли дигар мегирад, дар қабати пӯшти замин боз як қатор дигаргунӣ лозим аст, то ки ин гуна қабати вайроншудаи растаниҳо қабати навро бо ғизо таъмин карда тавонад. аз ин роҳ мебинӣ ки 500 000 сол кам аст ва вақти аз ин ҳам зиёд лозим мебошад. чанд вақт? ман инро намедонам ва муайян карда наметавонам. ман танҳо мехостам ки ба ту дар хусуси пайдоиши ангиштан маълумоте диҳам, то ки ту коллексияи маро дида тавонӣ. акнун ба тамошои он сар мекунем. меҳмони ман то бевақтии шаб давом кард, чунки
муаллим дар бораи ҳар як санг, дар бораи ҳар як нақши дастанӣ аз нав ба маънидодкунӣ сар мекард. Ниҳоят бисёр чизҳоро, ки пештар маро дар тааҷҷуб мемонд ва бароям тамоман нофаҳм буданд, фаҳмида гирифтам. Боби 4. Обзеркунӣ. мо пагоҳи рӯзи дигар бо муаллим боз дар кон вохӯрдем. Хуш, ту аз ин бача хурсанд ҳастӣ ё не? Пурсид аз вай Гаспарамак. Ҳа, вай гӯш карда метавонад ва умедворам, ки ба наздикӣ мушоҳида карданро ҳам ёд мегирад. ҳоло бигзор дар хотир дошта бошад, ки вай дасту бозу дорад ва тезтар ба кор сар кунад, гуфт Гаспарамак. ва ӯ андак дуртар истода дар паҳлӯяш ба ман ҷой дод, то ки ба кандани порчаи ангишсанги акнун бурида истодагиаш ба ӯ ёр расонам. ангишткашҳо одатан ба ангиштканҳо ёрӣ медиҳанд. вақто ки ман як вагончамро бори сеюм ба пеши чуқурии кон телдода мебурдам, ғулғулаи ғайриоддӣ ва даҳшатангезро шунидам. чӣ ҳодиса рӯй дод? яд шиканд ё ягон ҷо фурӯ рафта истода бошад? Ман истода гӯш кардам. садои ғулғула давом мекард ва он аз чор тараф шунида мешуд. ҳисси аввалине ки дар дилам пайдо шуд тарс буд ва ба тарафи зина давида шудам, вале ба тарси ҳарос ба мондани маро дида хандидани ангиштканон ба хотирам расид ва ман шарм кардам. бояд ба ягон ҷои кон таркиши хурде рӯй дода, ё ягон вагонча аз ғарамчин канда шуда, ё мумкин хок рехта бошад. баъд ба назарам намуд, ки шилдири обро шунида истодам ва фонусро киста заминро равшан кардам. оре, ин об буд, ки аз тарафи чуқурии кон меомад ва роҳравро зер мекард. аз оби ба кон зада медаромадагӣ ғулғула ва ғӯриши даҳшатангезе ба амал омада буд. ман вагончаро дар рӯи роҳ оҳанг гузошта бо тамоми суръат ба тарафи ҷои ангиштканӣ давидам. Гаспарамак, конро об зер кардааст, сафсатаро бас кун, дивона сӯрох карда гузаштааст, худро неҷот диҳед, ғурум гаранг накун, худатонро гӯш кунед. овози ман чунон изтиробовар буд, ки Гаспарамак зоғнуашро ба замин гузашта гӯш кард. ғулғула то рафт мудҳиш ва даҳшатноктар мегардид. ҷои шубҳа набуд. конро об зер мекард. Гаспарамак фарёдзанон, конро об зер кардааст, тезтар гурез, гуфта фонусро киста ба тарафи роҳрав давид. ман ҳанӯз 10 қадам нагузашта муаллимро дидам. вай ҳам ба роҳрав мефаромад, ки сабаби ғалоғуриро фаҳмад. конро об зер кардааст, фарёд зад Гаспарамак. аҷаб беақлӣ ҳастӣ, оташин шуд, гуфт Гаспарамак. гурезед, фарёд зад муаллим. об бо суръати тез роҳравро зер карда аллакай то зону мерасид ва роҳравии моро мушкил мекард. муаллим бар бори мо медавид ва ҳамамон фарёд мезидем. гурезед, конро об зер мекунад. об бо суръати тез баланд мешуд. хушбахтона мо ба зинапоя наздик будем, набошад ба он ҷо расида наметавонистем. аввал муаллим ба назди зинапоя расид, вале дар ҷояш истод. аввал шумо бароед, гуфт вай. ман аз ҳама пир ҳастам ва виҷдонам пок аст. баъди таоруфу такаллиф набуд. аввал Гаспарамак, аз паси вай ман, баъд муаллим ва аз қафои мо якчанд ангиштканҳои дигар баромаданд. вале пеш аз он ки мо ба зинаи охирин по гузорем, ҷараёни тезе ба болои сарамон фурӯ рехта чароғҳоямон кушт. мустаҳкам доред, фарёд кард Гаспарамак. мо ба ошёнӣ якум баромада бошем ҳам ба мо хавф таҳдид мекард, чунки барои замин баромадан боз 50 метр боло баромадан лозим буд. об бошад, ин роҳравро ҳам зер карда буд. ғайр аз ин дар торикӣ монда будем, чунки лампаҳоямон хомӯш буд. мо ин тавр наҷот намеёбем, хитоб намуд муаллим. ягона илоҷе, ҷое ки мо паноҳ бурда метавонем, конҳои кӯҳна мебошанд. конҳои кӯҳна кайҳо боз беназорат монда, ғайр аз муаллим, ки дар онҳо ҳар гуна чизҳои ноёбро ҷустуҷӯ мекард. ҳеҷ кас ба он ҷо намерафт. ба қафо баргардем, фонусро ба ман диҳед, ман шуморо ба он ҷо мебарам, гуфт вай. гӯш кунед, ба мо рӯ оварду гуфт Гаспарамак. ман як таклиф дорам. дар байни мо танҳо муаллим худро бой надод. вай барои мо ангиштканӣ кан бошад ҳам, аммо аз дигарон зиёдтар медонад. ман таклиф мекунам, ки ӯро сардори худ интихоб кунем. шумо ба ин чӣ мегӯед? мо ба супоришҳои ту мунтазирем муаллим. ба ту итоат мекунем. майл аст, ҷавоб дод муаллим. агар шумо ҳамин қарор омада бошед, ман розӣ ҳастам. ба ман ҳамчун сардортон итоат мекунем. қасам мехӯред? пурсид. қасам мехӯрем, боз ҷавоб доданд ангиштканон ва мо ба кор шурӯъ кардем. ҳамамон кортҳои нағзи дастаҳояш маҳками дамсахт доштем. 3 нафар аз ҳама пурқувваттарҳо заминро мекобед, гуфт муаллим. камқувваттарҳо Реми, Пажо ва ман майдончаро ҳамвор карда ҷинсҳои кӯҳиро меғундорем. не, ту даст назан, гапи ӯро буридан ангиштканон. ту инженери мо ҳастӣ ва барои кор кардан акнун пир шудаӣ.
ҳоло бас ҳаст гуфт муаллим. Сонитар мо майдончаро то андозае васеъ мекунем ки дар он хобидан мумкин бошад. дар ҳол қувваи зиёд сарф намуда худро монда кардан лозим нест. фонусҳоро эҳтиёт кардан лозим, гуфт муаллим. танҳо яктоаш даргирад, дигарашро мекушем. ҳама фармонҳоро дар ҳол иҷро карда мешуданд. вале ҳамин ки мо чароғро куштанӣ шудем, муаллим моро боздошта гуфт: як дақиқа сабр кунед. агар фонус мурад чӣ? ягон кас гӯгирд дорад? дар конҳо оташ гирондан қатъиян манъ карда шуда бошам? қариб аз киси ҳаме коргарон гӯгирд ёфта шуд. 4 кас ҷавоб доданд: ман дорам, ман ҳам дорам. ман ҳам гӯгирд дорам. тарми? намедонам. дар даруни телпакам. телпакатро инҷо де. фонусҳоро кушед, фармон дод муаллим. танҳо як фонус ки қафаси моро ба зӯр равшан мекард, дар мегирифт. боби 5. дар роҳрави кон. акнун дар кон хомӯшии ток ҳукмрон буд. муаллим дуруст гуфта буд. ҳаме роҳравҳои конро обзир кард ва моро деворҳои сангӣ дида мустаҳкамтар печонда гиста буд. акнун бинем, аз хӯрокворӣ чиҳо дорем? Кӣ нон дорад? ҳама хомӯш истоданд. ман дар кисаам як буда нон дорам, ҷавоб додам ман. дар кадом киса? дар кисаи шимам. набошад нони ту ба хамир мубаддал гаштагист. ба ҳар ҳол нишон деҳ. ман даст ба киса бурдам ки пагоҳӣ ба он пуштаки нони кумур мекардагиам бо мазза андохта будам, вале ба ҷои он хамирро баровардам. ман хостам онро партоям, вале муаллим маро боздошта гуфт: ин хамирро эҳтиёт кун, ба зудӣ қам бар ин ширин менамояд. ин пешгӯӣ чандон тасаллибахш набошад ҳам, вале дар ин вақт мо ба он аҳамият надодем. дигар ҳеҷ кас нон надорад? пурсид вай. касе ҷавоб надод. ин ганда ку? ҷавоб дод муаллим. чӣ, ту магар гуруснеӣ? ман дар бораи худам не, балки дар бораи реми ва қарори ғамхорӣ кардастам. нон барои онҳо лозим шуда мемонад. чаро барои ҳамамонем? пурсид Бергуни. ин ноинсофист. пас агар нон медоштем, ҳозир ҷанҷол мекардем. шумо ваъда дода будед ки ба гапи ман гӯш мекунед, вале ман ҷанҷол кардан намехоҳам ва ҳозир ба шумо фаҳмода медиҳам ки нон барои чӣ ба рема ва қарори зарур аст. муайян карда шудааст ки одамони калонсол, аммо то 60сола одатан назар ба ҷавонони пурбардоштар мебошанд. реми ва карари бошад. аз ҳаме мо хурдсолонанд. сину соли ту аз 60 зиёд ку. ман ҳисоб не. ғайр аз ин ман ба камхӯрӣ одат кардам. карари дақиқае фикр карда гуфт: агар ман нон медоштам, вай ба худам мерасид, ба ту ва реми. агар ман ба вай дода нахоҳам чӣ? онро кашида мегирифтем. магар ту ваъда надода будӣ ки ба гапи ман гӯш мекунӣ? карари муддате чанд хомӯш дод. баъд аз телпакаш як бурда нонро бароварда гуфт: бигир, ин нони ман. телпаки карари пур аз ганҷ аст. канӣ онро ба ман диҳед, фармон дод муаллим. карари ҳаргиз телпакашро додан намехост, вале онро аз дасти ӯ кашида гирифта ба муаллим доданд. муаллим фонусро ба даст гирифта чизҳои даруни телпакро аз назар гузаронд. агарчи вазъиятамон маъюсовар бошад ҳам, ҳаме мо лаҳзаи хушҳол шудем. дар телпак як анбор чиз, чӯбуқ, тамоку, калид, як парча ҳасиб, хуштаки аз донаки шафтолу сохта шуда, буҷур, 3 чормағ ва як пиёз буд. нону ҳасибро бегоҳӣ ба ту ва реми тақсим карда медиҳем. охир ман аллакай гурусна мондам. бо оҳанги дамовар гуфт вай: бегоҳӣ боз гуруснатар мешавӣ. чӣ бадбахтӣ ки ин телпаки ин ҷавон соат ёфт нашуд. мо ҳозир вақтро мефаҳмем. соати ман баъди дар об мондан тамоман намегашт. дар воқеъ соат чанд бошад? гӯш кунед, гуфт карари. чӣ шуд? ба об кимчи ҳодиса рӯи дод истодааст. ту эҳтимол ба он санг афтонда бошӣ. не, овози пасте баромада истодааст. ҳама гӯш андохтанд. ҳа, гуфт муаллим. ба об кимчи ҳодиса рӯи додааст. чӣ ҳодиса бошад муаллим? намедонам. об паст шуда истодааст. не, туқтуқи фосиладор чунда мешавад. туқтуқи фосиладор. бачаҳо, мо наҷот ёфтем. бо сатилҳои калони чӯбин об кишонда истоданд. обро кашида истоданд. бо як овоз фарёд задем ҳама ва гӯё моро то ки электрик зада бошад, аз ҷоямон ҷаста хестем. мо дар болои сарамон 40 метр будани ғафсӣ заминро фаромӯш карда, фишори ҳавои ғализро дигар ҳис намекардем. деворҳои кон моро дигар фишор намедоданд. гӯшҳоямон аз ҷиғзанӣ монданд. мо сабук нафас мегирифтем. диламон озодона мезад. акнун барои ба шумо дурусттар тасвир намудани ин фоҷиаи даҳшатангез, ман бояд чӣ тавр ба амал омадани он ва барои наҷотдиҳӣ мо чӣ корҳо карда шуданашро нақл карда диҳам. пагоҳи рӯзи душанбе, вақте ки ангишканҳо ба кон мефароянд, рӯи осмонро абрҳо пӯшида буд ва ҳаме ба саршавии раъду барқ шаҳодат медод. соатҳои 7 пагоҳ ба нохост раъду барқ ва борони ниҳоят бо шиддат сар мешавад. ин обхозӣ
ҳақиқӣ буд. Дар байни якчанд дақиқа оби дарёи дивора аз соҳилҳо намида баромада заминеро, ки дар он ҷо конҳо воқеъ гашта буд, зер мекунад. коргарони дар боло дар шустуҷӯи маъдан машғул будагиро ба ҷои бехатар мегиранд. Дар ин ҷо якчанд бор обхезӣ рӯй дода будааст, вале азбаски даромадгоҳҳои кон дар баландӣ воқеъ гашта буданд, ҳама гумон мекарданд, ки ба онҳо даромада наметавонанд ва танҳо дар ин хусус дар ташвиш буданд, ки ғӯлачопҳои барои мустаҳкам кардани роҳравои кон тайёр кардашон чӣ аз пеши об кашонанд. ба ин кор инженери кон назорат мекардааст. ва якбора ҷараён мебинад, ки об бо суръат ба сурохии нав ба амал омада мерехт. инженер дарҳол аз ҳодиса пай мебарад. об бо шиддат ба кон зада даромада ва дар боло кам мешавад. пас конро об зер мекунад. он рӯз 150 кас дар зери замин буд, зеро пагоҳи 150 фонус тақсим карда шуда буд. 30 фонус гардонӣ дода шуд, аммо 120 нафар ангишканон ҳанӯз дар даруни кон буданд. оё онҳо зинда бошанд? дар ягон ҷо аз об паноҳ бурда метавониста бошанд? дар ин асно дар баъзе ҷойҳо сангу хок ба ҳаво паридан мегирад. хонаҳо гӯё ки заминҷӯ мебошад, ба замин медоранд, ба ларза медоранд. об газу ҳаворо тазиқ дода ҷамъ мешавад. дар ҷойҳое ки фишори замин сустар будааст, қабати болои онро мисли деворҳои дег сурох карда мебарояд. ин навигарӣ зуд дар варс паҳн мешавад. аз ҳар тараф ба сӯи кон коргарон, тамошобинон, занон ва фарзандони ангишканое, ки дар даруни кон монданд, тохта меоянд. онҳо савол дода ҷавоби саволҳояшонро талаб мекунанд, фарёд мезананд: ҳақиқатро аз мон пинҳон мекунед. инженер гунаҳгор марг ба издиҳоми дар идора зада медорад, ки дар он ҷо инженер ба болои нақшаҳо хам шуда ҷойҳои ангишканон паноҳ бурда метавонистагиро ҷустуҷӯ намуда ва аз куҷо сар кардани кори наҷотдиҳиро ҳал менамудааст. хушбахтона инженерҳо ва ангишканони конҳои ҳамсоя, инчунин коргарони шаҳр дар сари вақт расида меоянд ва пеши роҳи издиҳомро гирифтан ба онҳо муяссар мегардад. падари ман дар куҷо? шавҳарам канӣ? писарам канӣ? додарам канӣ? акаам канӣ? ёфта дед гуфта доду фарёди пурҳаёҷон пур мешавад ва чӣ коре ки аз дастамон меояд мекунем ва онҳоро кофта ёфта наҷот медиҳем, гуфта инженер онҳоро ором мекунад. кор маҳз ҳамон тавре ки муаллим тахмин карда буд ташкил карда мешавад. об ба сатилҳои калони чӯбин аз се чои ростфуромадаи кон гирифта партофта мешуд ва ин кор бояд шабу рӯз то қатри охирини об ба дарёи дивона кашида партофтан давом мекард. дар айни замон ба нақбканӣ сар мекунанд. ба кадом тараф нақб канданро ҳеҷ кас намедонад. онҳо нақбро тахминан мекунанд. ба ҳамин тариқа ҳар ду кор, кашидани об ва кандани нақб беҳис шабу рӯз давом мекард. агар барои онҳое ки дар боло кор мекарданд вақт оҳиста мегузашта бошад, он гоҳ барои дар зери заминбудагон боз ҳам оҳистатар мегузашт. ман гурусна мондам. гоҳ-гоҳӣ такрор мекард Гарари: муаллим, камтар нон диҳед? охири охирон муаллим аз ноне ки аз телпаки Гарари гирифта буд, ба мо якбурдагӣ нон дод. ин барои ман кам хӯрдан лозим, то ки нон кифоя кунад. дигарон ба ҷону дил ба ин тамоми мо шарик мешуданд, вале онҳо ваъда дода буданд, ки ба гапи муаллим гӯш мекунанд ва ба қавли худ меистоданд. хӯрок хӯрдан ку ба мо ман, вале об хӯрдан ба фикрам мумкин будагист. пурсид Бергуни: чӣ қадар ки хоҳӣ хӯрдан гир, об кифоя. агар хоҳӣ оби тамоми раҳравро хӯрд, то ба он хок мерезонӣ, реми аз ту сабуктар ва чобуктар аст. биё, вай фуромада барои мо об мегирад. бо чӣ? бо мӯзаи ман. мӯзаро ба ман доданд ва ман хостам режида поин фароям. сабр кун, гуфт муаллим, ман туро дошта меистам. натарсед, ман шино карда метавонам. муаллим ё наҷунбам гуфта беэҳтиётӣ кард, ё худ пояҳашро карахт шуда буданд, ки лағжид ва чуқурии торик сарорез афтид. фонус ҳам, ки бо вай ба ман равшанӣ мекард, парида рафт. мо дар торикӣ мондем. ҳама фарёди даҳшатноке кашиданд. хушбахтона ман аллакай поин фаромада будам ва худро аз паси муаллим ба об партофтам. дар вақтҳои бо Виталис мусофират карданам, шиноварӣ ва ба об ғута заданро нағз ёд гирифта будам ва чӣ тавре ки дар хушкӣ худро дилпурис кунам, дар об ҳам ҳамон тавр дилпурис мекардам. ман нохош ҳис намудам, ки дасти ӯ беихтиёр ба китфам дошта маро ба зери об мекашад. ман сахт пойзанон ба рӯи об баромадам. маро доред муаллим, сахттар такя кунед.
саратонро бардоред, ман шуморо наҷот медиҳам, вале то наҷотёбӣ ҳоло вақти бисёр лозим буд, чунки ман ба кадом тараф шино карданро намедонистам. Чаро шумо гап намезанед? Фарёд кардам ман. Реми, ту дар куҷоӣ? Ин овози газпарамак буд. Акнун ман фаҳмидам, ки ба тарафи чап шино кардан лозим аст. Фонусро даргиронед. Ҳамон замон фонус даргирифт. Ман ангишбории калонеро дошта, муаллимро кашида баровардам. ман ин корро дар сари вақт кардам, чунки вай оби бисёр хӯрда, акнун нафасаш гашта истода буд. газпарамак ва қарори муаллимро кашида ба майдонча баровардам. аз қафои ӯ ман ҳам баромадам. муаллим басе зуд ба худ омад. мо ғарқ нашуда бошем ҳам сар то по тар шуда будем, ки ин хеле ногувор буд. аввал мо ба ин аҳамият надодем, вале дер нагузашта хунук хӯрдем. ба Реми ягонта камзул ёфта диҳед, фармон дод муаллим. ҳеҷ кас ҷавобе надод. чаро овоз намебуред? ман хунук хӯрда истодам, гуфт Карари. ту гумон мекунӣ, ки мо гарм ҳастем? охир мо сар то по тар шудем, гуфт муаллим. кӣ гуфт, ки ба об афт? ин тавр бошад, гуфт муаллим. қурра мепартоем, ки ҳар кадоме аз шумоён бояд ягон либосашро бароварда диҳад. толеи ман тофт. ман камзулчаи бергуниро гирифтам. азбаски бергуни одами дарозпой буд, камзулчаи вай тар нашуда буд. ман ба он печидам ва зуд гарм шудам. муаллим на фақат одами оқил, балки ниҳоят раҳмдил ҳам буд. вақте ки ман аз хоб бедор мешудам, вай дасти қарақшудаашро ҷумона мегуфт. хоб кун писарча, натарс, ман туро дошта истодаам, хоб кун азизам. ва боз оромона хобам мебурд, зеро медонистам, ки вай маро намеғалтонад. боби 6. наҷот ёфтем. дар майдончаҳои танг дар як вазъият нишастан то рафт тоқатфарсо мегардид. қарор дода шуд, ки майдончаҳо васеъ карда шаванд ва ҳама баробар ба кор шурӯъ кардем. мо аз сари нав ба заминкобӣ сар карда шағарро гирифта мепартофтем. азбаски дар зери поямон такягоҳи мустаҳкаме буд, кор ба осонӣ пеш мерафт ва мо ҷои худро васеъ мекардем. мо дигар дар хусуси наҷотёбӣ гап намезадем, чунки ҳама умедҳоямон барбод рафта буд ва акнун танҳо дар бораи мурдан фикр мекардем. вақте ки ягон каси мо ниҳоят маъюс мешуд, муаллим кӯшиш мекард, ки ӯро дилбардорӣ кунад. ту дар ин ҷо аз дигарон дида зиёдтар намеистӣ. сатилҳои чӯбин кор карда истоданд, об паст шуда истодааст. ҳар қадар ту моро бовар кунонда шавам, муаллим, сатилҳои чӯбин ин қадар обро кашида наметавонанд. ман борҳо ба шумо исбот карда будам, ки ин мумкин аст. каме сабр кунед. агар корҳои наҷотдиҳӣ ба сурати тез намерафта бошанд ҳам, ба ин инженерҳо ё худ ангишканҳо айбдор набуданд. нақбкунӣ беист давом мекард, вале ниҳоят кори мушкил буд. ман намешунавам, ноимодона хитоб менамояд вай, вале ангишканҳое, ки овози тухтуқро аввал мешуниданд, бовар мекунанд, ки онҳо саҳв накарданд ва дар ҷавоби зарби онҳо садои тухтуқ шунда мешавад. онҳо одамони таҷрибаноки умри худро дар кон гузаронида буданд ва бо суханони онҳо бовар накарда намешуд. дақиқаи интизорӣ пуразобе мегузарад ва якбора ҷавобан ба тухтуқи онҳо овози баробар задани зарбаҳо шунда мешавад. боз кӯбед, то боварӣ ҳосил кунем, ки ин акси садо нест. ангишканҳо боз тухтуқ зада дар ҷавоб овози зарбаҳоро мешунаванд. ин сигнали шартии ангишканҳо буд. бешубҳа дар ин ҷо одамони зинда буданд. ин хабар дар шаҳр паҳн мешавад ва издиҳоми калоне, ки аз рӯи фалокат дида боз ҳам пурҳаёҷонтар буданд, ба сӯи ком мештобад. занон, фарзандон, модарон ва хешу таборони ангишканон давида меомаданд. чун мо сигнали инженерро шунидем, ҳамагон хушбахтии калонеро ҳис намудем, ки ҳангоми садои бо сатилҳои чӯбин обкаширо шуниданамон ҳис карда будем. наҷот ёфтем. баъд пештара барем, ин дафъа ҳам умедворӣ ба маъюсӣ табдил ёфт. садои зонулҳо баръало аз он шаҳодат медоданд, ки ангишканон ҳанӯз ҳам хеле дур мебошанд. масофаи байни мо ва онҳо 20 ё эҳтимол 30 метр буд. боре ман барои обгирӣ ба поём фуромудам ва ба назарам чунин намуд, ки об гӯё якчанд сантиметр паст шудааст. об паст фуромда шудааст. худо ба шукр. ва бори дигар шамъи умедамон фурӯзон гашт. ман пастшӯи обро диданӣ шуда намехостем фонусро кушем, вале муаллим рад карда гуфт, фонусҳо сонитар ба мо лозим шуда мемонанд. агар равған ҳозир сӯхта тамом шавад, он гоҳ дар вақти дар кор шуда мондани равшанӣ чӣ кор мекунем? 13 дона гӯгирд мондааст. ҳар гоҳ ки агар хоҳитон, мо аз онҳо истифода бурда метавонем. ман хостам поёнтар фаромада бинам, ки об то чӣ андоза тез паст мешавад. дар байни об ва шифти роҳрави кон акнун фосилаи калоне ба амал омада буд. каламуш дошта деҳ, фарёд мезад Карари. мо онҳоро мехӯрем, вале барои дастгир карда мондани каламуш одами аз ман чолоктаре лозим буд.
пас шудани сатҳи об дар роҳрафт фикреро дар майнаам пайдо кард ва вайро ба ҳаяҷон оварда ба ҳисси умед рӯҳбаланд гардонид. Ман баргашта ба майдонча баромадам. Ман чунин фикр мекунам, муаллим. Каламушҳо дар роҳрафт давида гаштанд. Маълум мешавад, ки дар он ҷо ҷои холие ба амал омадааст. Ман аз он ҷо то зинапоя шино карда меравам. Ман фарёд кардан мегирам. Овози маро мешунаванд ва ба назди мо ба роҳи канда истодагӣ дида тезтар раста меоянд. Не, ман иҷоза намедиҳам. Муаллими ман хеле нафс шино карда метавонам. Худро дар об мисли моҳӣ ҳис мекунам. Агар ту аз фишори ҳаво нафастанг шавӣ чӣ? Модоме ки каламушҳо нафастанг нашуданд, пас ман шино карда мегузорам. Рав, Реми, фарёд кард пасеш. Мо соатамро ба ту тақдим мекунам. Гаспар, шумо чӣ мегӯед? Пурсид муаллим. Ҳеҷ чиз не. Агар вай фикр кунад, ки то ба зинапоя шино карда метавонад, бигузор шино кунад. Ман ҳақ надорам, ки ба ӯ халал расонам. Мабодо ғарқ шавад. Балки баръакс, ба ҷои он ки дар ин ҷо мурад наҷот меёбад. Муаллим дақиқае фикр карду баъд дасти маро гирифта гуфт: хуб майлаш, бача, чӣ тавре ки хоҳӣ амал кардан гир. Ба фикри ман ин кори номумкин аст, вале баъзан корҳои ғайримумкин ба кас имконпазир мегарданд. Моро оғӯш кун. Ман ӯ ва Гаспарамакро бусида ба об фаромадам. Ҳама вақт фарёд карда истед. Хоҳиш кардам ман. Овозҳои шумо ба ман роҳ нишон медиҳанд. Дар байни шифти роҳрав ва об барои озодона шино кардани ман ҷои холӣ бошад ё не? Агар донистани ҳамин ба ман зарур буд. Ман чанд бор ҳаракат намуда яқин кардам, ки хотирҷам шино карда метавонам. Вале барои он ки сарамро ба девор зада нагирам, оҳиста ҳаракат мекардам. кӯшиши ман имконпазир баромад. Вале дар пеш маро чӣ нигарон аст? Ман ақиб баргашта акси рӯшноии фонусро дар оби тира дидам. Ин барои ман роҳбалад буд. Нағз шино карда истодаӣ ё не? Фарёд зад муаллим. Ҳа. Ва ман эҳтиёткорона пеш шино кардам. Шино кун, фарёд кард муаллим. Баромадгоҳро наёфтам. аҳамият надорад. Канданеро ба сурати тез пеш рафта шудаст. онҳо моро ва мо овозҳои онҳоро шунда истодем. ба зудӣ ба ҳамдигар гап зада метавонем. ман зуд часпида боло баромада гӯш андохтам. дар ҳақиқат зарбаи зонулҳо баръалотар ҳис мешуд. чӣ тавр? аз ғӯтазанӣ натарсӣ? аз чӣ метарсам? Фақат ҳаминаш алам мекунад, ки роҳи оҳанро наёфтам. вале чуноне ки муаллим гуфта буд, акнун мо ин аҳамият надошт. агар моро аз роҳрав омада озод накунанд, мо бо воситаи роҳи канда мешудагӣ наҷот меёбем. фарёдҳо то рафт баръалотар мегарданд. дере нагузашта мо 3 калима гапро шунидем, ки оҳиста аз канда гуфта шуда буданд. чанд нафар ҳастед? Гаспарамак аз ҳама баландтар гап мезад. ба ӯ супурда шуд, ки ҷавоб диҳад. 6 нафар. баъд аз ин дақиқаи хомӯшӣ ҳукмрон шуд. бешубҳа дар боло умедвор буданд, ки мо бисёртар ҳастем. тез бошед, фарёд кард Гаспарамак. мо ба зур нафас мекишем. номҳоятон чист? вай ҳамаро ном бурд. Бергун, Наҷес, муаллим, Гаспарамак, Карори, Реми. барои касоне ки дар берун истоданд, ин лаҳза хеле душвор буд. акнун соати наҷот наздик аст. далер бошед. акнун дигар тан гап намезанем, ки ба кор халал мерасонем. боз яксанд соати дигар сарф кунед. аммо аз паси он зарбаи дигар ва баъд зарбаи нав шунда мешуд. ҳар замон ба мо саволи нав медоданд. шумо гурусна ҳастед? хеле. агар бисёр аз мадор рафта бошед, мо деворро сурох карда ба шумо шӯрбо мефиристонем. вале на ин корро ба таъхир меандозад. беҳтараш тоқат кунед. зудтар ба озодӣ мебуред. сабр мекунем. тезтар бошед. бо сетилҳои чӯбин кашондани об 1 дақиқа ҳам қатъ намегардид ва об паст шудан мегирифт. ба онҳо гӯй, ки об паст шуда истодааст, гуфт муаллим. медонем, хоҳ аз ин ҷо ва хоҳ аз роҳрав ба ҳар нав ба зудӣ ба наздтон мерасем. зарбаҳои зонул суст шудан гирифт. эҳтимол ба сурох кардан тайёрӣ медиҳанд, вале аз фуруравии девор моро ваҳм зер мекард. ё худ ба об тела доданаш мумкин буд. метарсиданд. муаллим шарҳ дод, ки аз такони ҳаво эҳтиёт шудан лозим. натарсед, ҳозир чароғ дар мегӯем. каме сабр кунед. сабр кардан ва боз сабр кардан. вале якбора шарлапоси об дар роҳрав баланд шуд ва ман ақиб гашта рӯшноиро дидам. далер бошед, ба мо фарёд карда мегуфтанд. ба назди мо аз тарафи роҳрав меомаданд. пешопеши ҳама инженер меомад. вай аввалин шуда ба ҷои ангишканӣ баромад ва ман бе он ки ҳарфе занам, худро дар рӯи dastoни ӯ дидам. ёрӣ дар сари вақт расида омада буд. ман аллакай аз ҳуш мерафтам, вале ман ҳоло ҳис мекардам, ки маро бардошта бурда истодааст ва дар кӯрпа мепечонанд. ман чашмонамро пӯшидам, вале равшании дурахшони рӯз маро маҷбур сохт, ки онҳоро кушоям. ман ба ҳавои кушод баромада будем. дар ҳамин лаҳза як чизи сафед худро ба болои ман ҳаво дод.
ин капи буд. Вай ба ҳар як ҷаҳиш болои дастони инженер баромад ва акнун рӯи маро мелесид. баъд касе дасти рости маро гирифта бусид. Реми бо овози паст мегуфт Матия. ман ба гирду атроф назар андохта издиҳоми калонеро дидам, ки аз ду тараф саф ороста дар миёна роҳеро ташкил дода буд. қариб 20 даст ба тарафи ман дароз шуда маро гирифтаним шуданд, вале инженер, ки аз муваффақияти худ хушбахт ва мағрур буд, маро то идора дар он ҷо барои мо ҷойхоб тайёр карда буданд бурданӣ шуд. мо баъди 2 рӯз аллакай дар кӯчаҳои Варс бо ҳамроҳи Матия, Алексис ва Капи сайругашт мекардем. ҳама роҳгузарон аз роҳ меистоданд, ки ба ман нигаранд. баъзеҳо бо чашмони пурашк наздик шуда дасти маро мефушурданд, баъзеҳо баръакс рӯй мегардонанд. онҳо касоне буданд, ки аз хешу таборашон ҷудо шуда буданд. баъзеҳо ба дарду алам аз худ мепурсиданд, ки чаро ин сағира наҷот ёфтааст наздикони онҳо дар кон ҳалок шудааст. баъзеи дигарҳо барои хӯрокхӯрӣ ба хона ё ба ошхона таклиф мекарданд. ҳар чизе ки аз сар гузарондӣ ба ман нақд карда де, хоҳиш мекарданд онҳо. ман ба онҳо миннатдорӣ изҳор мемудам, вале розӣ намешудам. ман умуман намехостам, ки азобҳое, ки аз сар гузарондаамро ба одамони бепарво нақл кунам, ки онҳо дар назди ин маро ба хӯрок ё як кружка пиво зиёфат карданӣ мешуданд. баръакс ман шунидани нақлҳои Алексис ва Матияро дар бораи он, ки то дами дар зери замин будани мо дар боло чӣ ҳодисаҳо рӯй дод, афзалтар медонистам. ҳеҷ бовар намекардам, ки ту мурда бошӣ. мегуфт Матия. ман бовар доштам, ки ту ғарқ намешавӣ. агар корҳои наҷотдиҳӣ ба қадри кифоят тез равад, туро аз ҳар ҷо кофта меёбанд. ва ман аз ҳама мепурсидам, бехӯрок чанд рӯз зиндагӣ кардан мумкин? Кай обро кашида мепартоянд, кай роҳ мекушанд? аммо ягон кас ба ман ҷавоби аниқ дода наметавонист. Матия гуфт, ки вақте ки инженер шуморо номбар кард, ман ба замин афтода гирья кардам. касе маро зер карда гузашта рафт, вале ман худро чунон хушбахт ҳис мекардам, ки қариб дардро ҳис накардам. дар бораи мурдани ман ҳатто фикр накардани Матия дили маро пур аз ҳисси ифтихор гардонд. ана вай ба зинда мондани ман чӣ тавр боварии калон доштааст. боби 7. дарси мусиқӣ. акнун дар Варс ман ҷораҳо пайдо кардам. ҳодисаҳое, ки одамонро дар ин қадар ғаму андӯҳ хӯрдан ва кашидани азобу машаққат маҷбур мекарданд, одатан онҳо ба ҳамдигар наздик мегардонданд. Гаспарамак ва махсусан муаллим ба ман боз ҳам сахтар меҳр бастанд. ҳама мехостанд, ки ман ба ҳеҷ ҷо нарафта дар Варс монам. ман барои ту ангишкани нағд меёбам, гуфт Гаспарамак, ва мо аз ту ҷудо намешавем. дар идораи кон кор кардан мехоҳӣ? ба ман таклиф кард инженер. дар аснои ин гуфтугузорҳо Матия андешаманд хеле ғамгин буд. ман чанд маротиба сабабашро аз ӯ пурсидам, вале ҳар бор вай ҷавоб медод, ки чӣ хел ки буд ҳамон хел аст. фақат вақте ки ман аз Варс рафтанамонро ба ӯ гуфтам, Матия сабаби ғамгинии худро иқрор шуд. пас ту маро танҳо партофтанӣ нести хитоб намуд вай. ба ҷои ҷавоб ман боб карда ӯро як мушт фаровардам. қисман барои ҷуръат намуда ба ман шубҳа кардан, қисман барои зоҳир накардани он ҳаяҷоне, ки суханонаш дар дили ман пайдош карда буданд. охир Матия комилан ҳавасманд набуд, ки ман ҳамроҳи ӯ бимонам. вай бе ман ҳам нағз рӯз гузаронда пул кор карда метавонист. рости гап, қобилиятҳои калоне, ки вай дошт, ман надоштам. вай ҳамаи асбобҳои мусиқиро аз ман дида хеле нағз менавохт, суруд мехонд, мерақсид, ролҳои гуногунро иҷро мекард. дар ин муддати кӯтоҳе, ки ман ангишкан шуда кор кардам, вай 18 франк ҷамъ карда буд, ки ин пули калоне буд. 128 франк, ки мо доштем, ва 18 франки Матия кардагӣ акнун 146 франкро ташкил медод. акнун барои харидани модагов ҳамагӣ 4 франк намерасид. гарчанде ман дар Варс нияти истодан ва дар он кон кор кардан надоштам. ба ҳар ҳол партофта рафтани Алексис, Гаспарамак ва муаллим бароям ниҳоят ғамангез буд. аммо тақдири ман ҳамин буд. оре, тақдири ман ҳамин гуна буд. аз касоне, ки ман дӯсташон медоштам ва аз ҳар касе, ки ба ман меҳр мебаст, бояд ҷудо мешудам. ва инак ӯ дар китфу халта дар пушт, ману Матия боз аз роҳи бероҳ қадам мезидем. Капи ниҳоят хушбахт буд ва дар болои ман хурсандона ғел мезад.
иқрор шуданам лозим ки ман ҳам хушҳолона қадам мезанам. Чӣ офтоби ғалатӣ, чӣ дарахтони зебо. пеш аз ба роҳ баромадан ману Матия хеле нағз роҳи сафарро муҳокима намудем. вақте ки ман ангишкан шуда кор мекардам, Матия бо як хисромкунанда вомехӯрад ва аз вай курортҳоро чарх зада бармегаштааст. назар ба гуфти ӯ дар ин ҷо пули нағз кор кардан мумкин будааст. Матия бисёр мехост ки зиёдтар пул кор кунад. охир мо он гоҳ модагови аз ҳама нағзеро харида метавонистем ва ба модарам хеле хурсанд мешуд. мо қарор додем ки аз Клермон ба Шавано меравем. мо роҳи байни Парижу Варс ман ба Матия машғулиятро сар карда будам. ман ба ӯ хонданро омӯхта дар бораи мусиқӣ баъзе маълумотҳо дода будам. дар роҳи байни Варс ва Клермон мо машғулиятҳоро давом додем. ё ман муаллими ношуд будам, ё ки Матия шогирди ношуд буд ки хондан ба машаққати зиёд ба вай муяссар мегардид. Матия аз китоб ҳама гуна чизҳои аҷоибу ғароибро офта мехонд ки ин доираи тасаввурашро васеъ кунад ҳам пурдиққатии ӯро ҳаргиз зиёд намекард. он гоҳ ман бетоқат шуда бадхашмона фарёд мезадам ки вай каллакаду аст. вай асло намеранҷид ва бо чашмони калони пурнавозишаш ба ман нигариста бо табассум мегуфт: рости гап, калеман фақат дар вақти онро гуфтан ҳассос мебошад. гарафоли одами беақл набуд. вай инро далҳои пай бурда буд. аз ин гуна ҷавоби вай қаҳру ғазабам дарҳол паст мешуд. ман механдидам ва мо аз нав ба дарс шурӯъ менамудем. вале масъалаи дарси мусиқӣ тамоман дигар хел буд. Матия аз дарси аввал чунон муваффақиятҳои ҳайратангез ва фавқулоддае нишон дод ки дере нагузашта ба саволҳои худ маро банд мекардагӣ шуд. иқрор мешавам ки ин ҳам алами маро меовард, ҳам маро маъюс мекард. ман вазифаи муаллимии худро ҷиддӣ мефаҳмидам ва бароям таҳқир мешумурдам ки Матия бо саволҳои бепоёне ки ба онҳо ҷавоб дода наметавонистам ба ман муроҷиат мекард. ман ба ӯ дурусткак фаҳмонда натавониста бесаброна ҷавоб медодам. ин барои он ки ҳамин тавр шуданаш лозим. қоидааш ҳамин. Матия одати ба қоида зид баромадан надошт, вале ҳангоме ки онро ба ӯ мегуфтам, ӯ таҳон ва чашмояшро калон кушода ба ман менигарист ва ман хеле дар хиҷолат мемондам. баъд аз 3 рӯзи аз Варс рафтанамон, вай аз ҳамин қабил саволе ба ман дод. ман ба ҷои он ки иқрор шуда мегуфтам ки инро намедонам гуфтам, барои он ки ҳамин тавр аст. он гоҳ вай ба худ қиёфаи парешонхотирона гирифта тамоми рӯз гап назад. ман ба вай чиқидан гирифтам ва ӯ ниҳоят ба гап сар карда гуфт: албатта ту муаллими нағз ҳастӣ ва ман боварӣ дорам ки ҳар як чизи медонистагиамро ҳеҷ кас ту бар ин нағз фаҳмонда наметавонад. аммо ба ҳар ҳол, вай тутила шуд. чӣ ба ҳар ҳол? ба ҳар ҳол шояд чизҳое бошанд ки ту низ онҳоро надонӣ. охир ин гуна ҳодисаҳо дар донишмандони зур ҳам рӯй доданаш мумкин, ҳам ту не? ба фикрам албатта қиматашро не, балки китобчаи арзоне бояд барои худ бихарем ва ки дар он қоидаҳои асосии мусиқӣ навишта шуда бошад. биё мехарем. ман намедонистам ки ту ба ин гапи ман розӣ мешавӣ. охир ту ҳама чизҳои дар китоббудагиро дониста наметавонӣ ва ту охир аз рӯи китоб нахондаӣ. муаллими нағз аз китоби нағзтарин ҳам беҳтар аст. он чӣ ки ҳозир ту гуфтӣ маро ба фикрӣ меорад. агар ту розӣ бошӣ, ман мехоҳам ки аз муаллими ҳақиқӣ дарс гирам. фақат як дарс. бигузор ҳама чизи надонистагиамро вай ба ман фаҳмонда диҳад. барои чӣ ту вақти танҳо буданат ба муаллимат ҳақиқӣ дарс нагирифтӣ? барои он ки ба муаллимони ҳақиқӣ пул додан лозим. ман бошам пули туро харҷ кардан нахостам. ва агарчи суханони Матия дар бораи муаллими ҳақиқӣ ба иззати нафси ман раста бошад ҳам, суханони охирини вай ба ман сахт таъсир кард. беҳуда кардӣ. гуфтам ба ӯ: пули мо умумӣ аст ва ту ман кам пул кор намекунӣ. бинобар ин чанд дарсе ки ба ту даркор бошад гирифтан гир. баъд ман ҳам ба ҷоҳилии худ мардонавор иқрор шудам. ба ҳамин тариқ ман ҳам чизҳои намедонистагиамро дониста мегирам. муаллими ҳақиқиро, мусиқанавози оддии деҳотиро не, балки артистеро ки ба мо лозим буд ки на танҳо дар шаҳри калон ёфта метавонистанд. ман аз рӯи харита фаҳмидам ки шаҳри аз ҳама калон, лекин дар садри мо воқеъ гардад шаҳри Мант аст. мо қарор додем ки дар шаҳри Мант ин харҷро ба худ раво дида дарси мусиқӣ гирем. ман мехостам ҳарчи зудтар Матияро хурсанд кунам.
оқибат мо ба шаҳри Манд расидем. Азбаски шаб даромада буд, мо он бегоҳ дар ҷустуҷӯи муаллим шуда наметавонистем. Илова бар ин мо ниҳоят монда шудем. Пагоҳӣ мо нағз кард, дасту рӯй шуста, либосҳои тоза пӯшида асбобҳоямро гирифтем. Матия скрипкаашро гирифт, ман ӯдро ва ба назди ҷаноби Эспиансу равон шудем. Капи ҳам албатта хост ҳамроҳи мо равад, вале мо ӯро ба стуни саизхона бастем, зеро саг ба назди мусиқинавози машҳури шаҳр Манд рафтанро аз доираи одоб берун донистем. Мо ба адреси нишондода рафта расида гаранг шуда мондем. Дар витрини хона ду тоси хурдакаки мусиқии сартарошӣ ки ҳеҷ гоҳ аҳамияти хизмати лавҳаи муаллими мусиқиро адо карда наметавонист меҷунбид. ҳолон ки мо ин лавҳаро аз назар мегузаронем ки зане ба мо наздик шуд ва мо аз ӯ пурсидем ки ҷаноби Эспинасу дар куҷо зиндагӣ мекунад. Дар ҳамин ҷо ҷавоб дод вай сартарошхонаро нишон дода. охир барои чӣ профессори мусиқӣ дар хонаи сартарош зиндагӣ карда наметавонист? мо ба он ҷо даромадем. дӯкон ба ду қисм ҷудо шуда буд. дар тарафи рост дар рӯи рафчаҳо чутка, шона, банкаҳои равғани ороишӣ, собун мехобид. дар тарафи чап дар болои пештахтаи дӯкон дар назди девор асбобҳои мусиқӣ, скрипка, корнет ва як шайпур гузошта шуда буданд. ҷаноби Эспинасуро дидан мумкин? пурсид Матия. Одамчии хурдаке чолоке ки риши деҳқонеро метарошид бо овози ғаф ҷавоб дод. ман ҳастам. ман ба Матия нигриста ба ӯ фаҳмонданӣ шудам ки ин гуна мусиқинавоз сартарош тамоман одами ба мо даркорӣ нест ва оё кироя мекунад ки ба ӯ муроҷиат карда пулро беҳуда сарф кунем. вале Матия ба ҷои он ки ба гапи ман дарояд ба курсӣ нишаст ва беэҳтиёнона пурсид: пас аз риши ин касро гирифтан муйсари маро мегиред? Албатта писари нағд. агар хоҳед ришатонро ҳам метарошам. раҳмат. ягон бори дигар ҷавоб дод Матия. имрӯз ман риштарошанда нестам. ман аз ин рафтори Матия ҳайрон шудам, вале ӯ дуздида ба ман нигарист ва хоҳиш намуд ки оташӣ нашуда сабр карда шинам. дере нагузашта сартарош риши деҳқонро тарошида сачоқ ба даст ба Матия наздик шуд. ҷаноб, пурсид Матия ҳангоме ки Эспинасу сарашро ба сачоқро ба гардани он мебаст. ману рафиқам як баҳс дорем ва азбаски мо медонем ки шумо мусиқинавози машҳур ҳастед, албатта онро ба мо ҳал карда медиҳед. чӣ хел баҳс мешуда? сигитҳои нағз? ман муддаои Матияро фаҳмидам. пеш аз ҳама вай донистанӣ мехост ки ин сартарош мусиқинавоз ба саволҳои ӯ ҷавоб дода метавонад ё не, балк барои даст пули як сартароширо диҳад. маълум шуд ки Матия ҳилагари калон будааст. барои чӣ? пурсид Матия. скрипкаро дар нотаҳои муайян яхира ҷойр мекунам. сартарош ба таври ҷиддӣ гуфт: тири дуюм бояд мувофиқи овози лияи камертон садо диҳад. торҳои дигар ба тарзи ҷойр карда мешаванд. дар байнашон квинта ҳосил шавад, яъне сол дар тори чорум ва дар сеюм дар тори дуюм ми ва тори якум худ дар тори аз ҳама овозаш баланд. ман не, балки Матия механдид. маълум набуд ки вай ба ҳафту башарӣ дар ҳайратмондии ман механдад ё ки худ аз он шодӣ мекард ки оқибат он чизеро ки кайҳо боз донистан мехост фаҳмида гирифт. вале ба ҳар ҳол ӯ аз сидқи дил механдид. то гирифтани муйсар Матия ба сартарош хуб савол дод. баъд вай дар навбати худ моро пурспос карда ва дере нагузашта фаҳмид ки мо ба чӣ мақсад назди ӯ омадаем. вай қоҳ ханда гуфт: шайтончаҳо. баъд вай гуфт ки Матия ба вай ягон чиз навохта диҳад. Матия скрипкаро гуфта ба навохтан сар кард. ба ту ҳеҷ хел нота намедонӣ? бо тааҷҷуб пурсид сартарош. ман кларнет ва корнетро ҳам навохта метавонам. навоз канӣ? хоҳиш намуд сартарош. Матия ба ҳар як асбоб ягон оҳанги худеро навохта медод. бачанею як мӯъҷизаи ҳақиқӣ, фарёд кард сартарош. агар ту ҳамроҳи ман монӣ, ман ба ту дарс медиҳам ва навозандии нағз тарбия менамоям. мешунавӣ? мусиқинавози нағзеро пагоҳиҳо ҳамроҳи ман ришу мӯълафҳои мизоҷозро мегирӣ. тамоми боқимондаи рӯз мехонӣ. фикр накун ки ман бинобар сартарош буданам барои ту муаллими ҳақиқӣ шуда наметавонам. зиндагӣ кардан, хӯрдан, нӯшидан лозим. поку ана барои ҳамин ба ман хизмат мекунад.
ман ба суханони ӯ гӯш карда ба Матия нигоҳ мекардам. Вай чӣ ҷавоб медода бошад? Чӣ тавре ки ҳама касони дӯст медоштагиамро паси ҳам аз даст медодам, нахот ки ҷӯрам, рафиқ ва додарам ҷудо мешуда бошам. Дили ман фишурда шуд. Вазъият то як дараҷа ҳамин воқеаро ба хотирам овард, ки хонум Миллиган аз Виталис хоҳиш намуда буд, ки маро дар назди вай монад. Ман намехостам, ки худамро таъна кунам, чӣ тавре ки Виталис баъдҳо худашро сарзаниш карда буд. танҳо дар бораи худат фикр кун, Матия, бо ҳаяҷон пиширост задам ман. Вале вай зуд ба ман наздик шуд. Аз дастам гирифта гуфт: аз рафиқам ҷудо шавам? Не, ман ин корро карда наметавонам. Раҳмат. Сартарош исрор намуд, ки ва илова кард, ки баъди маълумотҳои ибтидоӣ гирифтани Матия, вай пул ёфта ӯро ба Тулуза, баъд ба Париж ба консерватория мефиристад. Вале Матия пештаре бар ин такрор мекард: аз Реми ҷудо шавам? ҳеҷ гоҳ. хуб майла дигит, гуфт Сартарош. ба ҳар ҳол ман мехоҳам барои ту ягон некӣ кунам. ман ба ту хату китобчаро тӯҳфа менамоям, ки ту дар он чизҳои намедонистагиатро пайдо карда метавонӣ. Вай ғаладонҳояшро тагуррӯ карда китобчаро ёфта баровард, ки номаш Назарияи мусиқӣ буд. Китобча хеле кӯҳна, варақҳояш ғиҷим, фарсуда буд. Вале ин чӣ аҳамияте дошт? ӯ қалам гирифта бар саҳифаи якуми китоб чунин навишт: вақте ки ин бача артисти машҳур шуд, бигузор сартароши шаҳри Мантро ба хотир биёрад. Намедонам он вақт дар шаҳри Мант ғайр аз сартароши муаллимони дигари мусиқӣ буданд ё не, вале мо ба дидори ӯ мушарраф гардем ва албатта ва ман на Матия ҳеҷ гоҳ ӯро то охири умр фаромӯш нахоҳем кард. боби 8. Модагов. ман ҳамеша Матияро ниҳоят дӯст медоштам, вале баъди шаҳри Мант ӯро зиёдтар дӯст медоштагӣ шудам. охир Матия аз зиндагии осоиштаи таълим, аз имконоти гирифтани таълим, аз муваффақиятҳои оянда даст кашида буд, то ба ҳаёти пур аз тасодуфот ва хавфу хатари ман, ки на танҳо ба ояндаи он, балки ба ҳамин рӯзаш ҳам эътимоде набуд, шарик шавад. ман дар ҳузури Сартарош Эспинасу гуфта наметавонистам, ки ҳеҷ гоҳ аз рафиқам ҷудо намешавам. гуфтани Матия чӣ гуна маро ба ҳаёҷон оварда буданд. аммо вақте ки мо аз назди Сартарош баромадем, ман дасти Матияро гирифта сахт фишурдам. медонӣ, акнун мо дӯстони қиёматӣ мешавем. вай ба чашмони калон калон ба ман нигариста табассум карда гуфт: ман пештар ҳам ба ин боварӣ доштам. Матия, ки пештар дуруст аз уҳдаи хондан намебаромад, аз вақти ба хондани асари Кюн Назарияи мусиқӣ сар карданаш, инҷониб муваффақиятҳои ҳайратангез ба даст овардан гирифт. бадбахтона вай барои хондан чӣ қадаре ки мехост, ҳамон қадар вақт ҷудо карда наметавонист, зеро аз пагоҳ то бегоҳ роҳ гаштан лозим буд. ниҳоят мо ба кӯрортҳои оби минералӣ расидем, ки мақсади сафари мо ҳамин буд. дар ҳақиқат маслиҳатҳои ромкунандаи хирс рост баромаданд ва мо ба зудӣ 68 франк кор кардем. 68 франк ва 146 франке, ки мо пештар доштем, 214 франк мешуд. акнун мо ба шаванон рафта метавонистем. илова бар ин қарор додем, ки аз Юсел гузашта равем, ки дар он ҷо бозори калони ҳайвоноти шохдор шуданаш лозим буд ва мо аз он ҷо модагов харида метавонистем. то ҳоло ки модагов танҳо дар тасаввуроти ман вуҷуд дошт, гуфтан лозим, ки ҳар кадоми мо вайро ба таври худ тасаввур менамудем. Матия мехост модагови сафед харем. ман бошам барои хотираи маллаи бечораамон дар орзуи харидани модагови зард будам. вай бояд нағз ва ёвош буда шири бисёр медод. дар орзуи хаёл ҳамин ин ғалатӣ буд. вале ин орзуро чӣ тавр ба амал овардан мумкин? хоста гирифтани модагови нағз кори осон набуд. мо намедонистем, ки онро аз рӯи кадом аломатҳо хоста гирем. ғайр аз ин, мо дар ошхонаҳо боз ҳар гуна воқеаҳои даҳшатангезро бисёр шунида будем. деҳқоне аз бозор модаговиро мехарад, ки думи нағз доштааст ва он чунон дароз будааст, ки ҳатто аз нӯки бинияш пашаҳоро зада ҳай карда метавонистааст. пагоҳи рӯзи дигар маълум мешавад, ки думаш ширеш карда часпондагӣ будааст. шахси дигаре модагове мехарад, ки шохаҳои сохта доштааст. шахси сеюм вақте ки модаговро ҷӯшиданӣ мешавад, мебинад, ки синаҳои вай варам кардааст ва ӯ дар як шабона рӯз аз 2 истакон зиёдтар шир намедодааст.
агар мо ба модарам барберин ҳамин гуна модагоҳе бошад ё худ таомад шинамедодагиро тӯҳфа намоем чӣ хел даҳшатангез мебуд. Вале боре мо ҳикоятеро шунидем ки чӣ тавр духтури ҳайвонот фиребгарии савдогареро фош кардааст. Он гоҳ мо ба қароре омадем ки барои харидани модагоҳ ягон духтури ҳайвонотро таклиф кунем. барои ин пули зиёдатӣ додан лозим буд, вале ӯ ба мо ёрӣ мерасонд. мо ба чунин қарор омада хурсандона ба роҳ даромадем ва пас аз 2 рӯз пагоҳӣ барвақт ба юлсер рафта расидем. ман дар инҷо худро дар хонаи худамон бар ин ҳис мекардам. ман дар юсел бори аввал дар песи хизматгори генерал Душка дар назди тамошобинон баромад карда будам ва дар ҳамин юсел Виталис ба ман аввалин кафши чармини мехдор харида буд, ки ман ниҳоят шодӣ карда будам. мо халтои асбобҳоямонро дар ҳамон корвонсарое ки як вақтҳо ману Виталис истода будем гузошта ба ҷустуҷӯи духтури ҳайвонот баромадем. духтури ҳайвонот хоҳиши моро шунда қаҳҳос зада хандид. дар ҷойҳои мо модагоҳҳои машқдода нестанд. ба мо модагоҳи найрангбоз асло дар кор не. ба мо модагоҳе лозим ки сершир бошад ва модагоҳе ки думи ҳақиқӣ дошта бошад. илова намуд Матия, зеро ӯ хеле дар ташвиш буд ки думаш ширеш карда часпондагӣ набошад. ҷаноби духтур, мо қарор додем ки аз шумо ёрӣ пурсем. метарсем ки ягон говҷалоб моро фиреб надиҳад. модагоҳро ба саратон мезанед? пурсид духтури ҳайвонот. мо мухтасар ба ӯ гуфта додем ки модагоҳро барои кӣ мехарем? шумо бачаҳои нағз ҳастед. гуфт вай, ман ҳамроҳи шумо ба бозор рафта бароятон модагоҳи нағзеро интихоб мекунам. ман зомин мешавам ки думи вай сохтагӣ намебарояд. шохҳояш чӣ? пурсид Матия. шохҳояшам, синаҳояшам дам кардагӣ намебарояд. не, модагоҳи зебои нағз ёфта медиҳам, аммо барои харидани вай пул лозим. ман хомӯшона рӯмолчиро ки хазини мо дар даруни он буд кушодам. бисёр хуб, пагоҳи соати 7 ба назди ман биёед. ба шумо чанд пул доданамон лозим, ҷаноби духтур? ҳеҷ чиз. наход ман аз шумо бар ин бачаҳо пул гирам. пагоҳи рӯзи дигар шаҳрчаи ороми Юсел аз рафтуомад ва ғалоғула пур шуд. ҳанӯз пеш аз тулӯи офтоб мо тараққутуруқи беҳисти аробаҳои аз рӯи сангфас гузаштаистодагӣ, шиҳакашии аспон, баъоси говон, маъоси гӯсфандон ва фарёдзаниҳои деҳқонони ба бозор омадагиро шунидем. вақте ки мо ба поён фаромадем, саҳни ҳавлии ошхонаи мо қароргирифтагӣ аз аробаҳои чорчарха ва аробаҳои болопӯшида ба он ҷо меомадагӣ пур буд, ки аз онҳо деҳқонон сару либоси идона пӯшидагӣ мефаромаданд. разо соати 7 мо ба назди духтури ҳайвонот омада вай аллакай ба мо нигарон буд. мо ҳамроҳ ба бозор равона шудем ва бори дигар ба вай фаҳмонда додем ки мо чӣ гуна модагоҳро хариданӣ ҳастем. онро бо ду сухан ҳамин тавр баён кардан мумкин аст. вай бояд сершири камхӯрок бошад. ана ин хеле зебо аст. модагоҳи сафедро нишон дода гуфт Матия. ба фикрам ваяш беҳтар. эътироз намуда гуфтам ман. модагоҳи сурхеро нишон дода. духтури ҳайвонот моро ба ҳам ошти дод ки на дар назди модагоҳи Матия нишондодагӣ ва на дар назди модагоҳи ман нишондодагӣ наистода ба модагоҳи сеюм наздик рафт. ин модагоҳи сурхи на он қадар калони гӯшҳояш ҷигарранг, гирди чашмонаш сиёҳ буда, дар тумшуқаш доғи сафеде дошт. ана модагоҳи ба шумо мувофиқ, гуфт духтури ҳайвонот. деҳқони заифҷусе аз арғамчини он дошта меистод. духтар аз вай пурсид ки модагоҳаш чанд пул меистад? 300 франк. ин модагоҳи на он қадар калон ки тумшуқи ғалатӣ дошт дарҳол ба мо маъқул шуд, вале бо шунидани 300 франк ноумед шудем. мо ин қадар пул надоштем. ман ба духтур фаҳмондам ки ягон модагоҳи арзонтареро ҷустуҷӯ кардан лозим аст. вай розӣ нашуд. он гоҳ дар байни вай ва деҳқон савдо сар шуд. духтур 150 франк таклиф кард. деҳқон аз нархи уфтагиаш 10 франк кам кард. духтур нархи модагоҳро ба 170 франк бардошт. духтур нархи модагоҳро 170 франк бардошт. деҳқон аз 280 франк кам кард. оқибат вай нархро оҳиста оҳиста кам карда ба 210 франк фуромад ва бо ҳамин нарх сахт истод. дар ҳамин вақт Матия аз қафои модагоҳ рафта як қабзаи калон мӯи думи вайро канд ва модагоҳ ба ивазаш Матияро лагат зад. майлаш, ман ба 210 франк розӣ, гуфтам ман. ва акнун аз эсбони он гирифтанӣ будам ки, вале деҳқон онро надода гуфт. пули тӯҳфаи занамро чӣ? мо аз нав савдоталошӣ кардем ва оқибат ба 20 сӯ қарор гирифтем. акнун ҳамагӣ 3 франкамон мемонд. ман боз дастамро дароз кардам. деҳқон дасти маро бо дасташ гирифта онро дӯстона фишурд. фаҳмида шуд ки модоме ки ман дӯсти ӯ бошам, духтари вайро аз хотир набояд барорам ва барои харидани савғои
ӯ пул диҳам. Савғои духтараш барои ман 10 сӯ афтод. ман бори сеюм аз арғамчини модагов гирифтанӣ шудам, вале деҳқон боз маро нигоҳ дошт. шумо арғамчинро ҳам мегиред? пурсид вай. ман модагавро бе арғамчин мефурӯшам. аз рӯи дӯстӣ вай розӣ шуд ки арғамчинро ба ивази 30 сӯ ба ман диҳад. бе арғамчин модагавро бурдан мумкин набуд. маҳз аз 30 сӯ ҷудо гардам ва шумурда дидам ки боз 20 сӯемон мемонад. ман аз киса 213 франк бароварда бори чорум дастамро ба модагов дароз кардам. оқибат модагов бо арғамчинаш ба мо дода шуд. вале акнун қариб ҳеҷ пуламон намонда буд, ки ба вай ягон чиз харида диҳем ва худамон харида хӯрем. парво накун, гуфт Матия. ошхонаҳо аз мардум пур. агар мо ҷудо равем, то бегоҳ ҳамаи онҳоро давр зада мебарем ва пули нағз кор мекунем. мо модагавонро ба ошхона оварда ӯро дар оғил маҳкам бастем ва ҳар кадомон ба роҳи худ рафтем. бегоҳӣ вақте ба ошхона баргаштем, маълум шуд ки Матия 4 франку 50 сентим. ман бошам 3 франк кор кардам. бо 7 франку 50 сентим дар киса доштаамон худамонро боис мекардем. мо аз хизматгорзан хоҳиш намудем ки модагови моро ҷӯшад ва мо ба ҷои хӯроки шом шир нӯштем. мо дар умрамон ҳеҷ гоҳ чунин шири болаззат нанӯшида будем. Матия гуфт ки шир бомазза аст ва мисли ҳамон шире ки дар беморхона нӯшида буд, аз он бӯи меваи норин меояд. вале ин шир хеле нағзтар аст. мо ниҳоят хурсанд шуда будем ва барои аз фуки сиёҳи модагавмон бусидан пеши вай рафтем. дар ҷавоб вай рӯи моро бо забони дурушташ лесид. пагоҳи рӯзи дигар баробари баромадани офтоб мо аз хоб хеста роҳи шаванонро пеш гирифтем. акнун ман ҳар дақиқа ба харита наменигристам. гарчанде ман ба Виталис чанд сол пеш бо ин ҷойҳо омада бошам ҳам куҷо рафтанамро медонистам. ман аз тарси он ки мабодо модагов монда шавад, ба шаванон бевақт рафтанро нахоста қарор додам ки шабро дар ҳамин деҳае гузаронем ки шаби аввалинро бо хоҷаин гузаронда будем. пагоҳи рӯзи дигар мо аз ҳамин ҷо ба роҳ даромадем ва то ба назди модарам барберен барвақттар расем. то ин дам ҳама корҳо нағз анҷом меёфт ва тақдир ба мо мадад мекард. вале дар ҳамин вақт ҳодисаи тамоман ногаҳонӣ рӯй додамонд. мо қарор додем ки дар роҳ дам гирему худамон ношто карда дар навбати аввал модагавонро чаронем. мо тахмин соатҳои 10 ҷои сералаферо ёфтем ва халтаҳоямонро аз пӯст фароварда модагавро ба додани ҷӯйбор сар додем. ман аввал аз арғамчини вай дошта менишастам, вале ӯ чунон оромона ва осуда мечарид ки ман зуд арғамчинро ба шохҳояш печонда як бурда нон дар даст дар назди вай нишастам. маълум ки мо ноштоиҳоамонро аз вай хеле тезтар хӯрда тамом мекардем. он гоҳ мо аз тамошои вай сер шуда чӣ кор карданамонро надониста ба саққобозӣ машғул шудем. мо ҳар хел бозиҳои бачагонаро хеле дӯст медоштем ва рӯзе набуд ки мо саққобозӣ, тӯббозӣ ё чехардабозӣ накунем. баъд вақте Матия нохуст ба ман гуфт биё бозӣ мекунем. мо дарҳол халта ва асбоби мусиқиямонро ба замин гузошта дар қади роҳ ба бозӣ сар кардем. агар соатам намебуд, мо аз ду сар то бевақти шаб бозӣ мекардем, вале соат ҳамеша ба хотирам меомад ки кор карда барои ризқу рӯзӣ пул ёфтан лозим. он гоҳ ман боз тасмими ӯзро ки кишвам ба монда совида буд гузаронда гуфтам ба пеш. мо то чарида сер шудани модагов бозиро тамом кардем. вақте ки ӯ ба ӯ наздик шудем, ҳарисона алаф канда мегирифт. вақт мисли он ки мо нишон доданӣ мешуд ки ҳоло гурусна аст. камтар сабр мекунем, гуфт Матия. магар намебинӣ ки модагов рӯзи дароз чарида метавонад? набошад ман барояш корнет менавозам, таклиф кард Матия ва бекор нанишаста наметавонист. дар цирки Гастро модагове буд ки мусиқиро бисёр нағз медид ва Матия оҳанги саломро навохт. баробари аввалин садоҳои мусиқии модагов сарашро бардошта ва то ресмонашро ба даст гирифтанам чорхез тохт. мо аз паси ӯ давидем. ман ба капи фарёд задам ки вайро нигаҳ дорад. агар саги чӯпон мебуд, пеши роҳи модаговро мегирифт, вале капи аз пойҳои ӯ газидан гирифт. маълум ки ин кори капи ӯро боз надошт. баръакс вай боз тохт. мо аз қафои вай метохтем. ҳангоми тохтан ба Матия ту ахмақ гуфтам ва ӯ несоя ҷавоб дод. метавонӣ маро калтаккорӣ кунӣ, ман ба ин сазовор ҳастам. деҳи наздиктарин аз он ҷое ки ту дам мегирифтем 2 километр дуртар буд. модагови мо ҳам акнун ба сӯи ҳамон деҳа метохт. вай албатта аз мо пештар ба он ҷо зада даромад ва мо аз дур дидем ки одамон пеши роҳашро баста ӯро дастгир карданд. он гоҳ мо сурати тохтаномонро
کمی سست‌تر کردیم. مردگاه گم نمیشد. وی را داشته بودند و هنگام رفتن رسیدن ما او را به دست ما میدیدند. هر قدر که ما نزدیک میشدیم ازدحام در اطراف مردگاه‌هایمان همان قدر زیادتر میشد. چون ما به وی نزدیک شدیم در آنجا الکی قریب 20 نفر زن و مرد و کودک جمع شده بودند. آنها به ما نگریسته درباره کیمچی محاکمه میکردند. من فکر کردم که اگر من صاحب مردگاه بودم درحال او را به من میدادند، ولی به جای این دهقانان اطراف ما را گرفته سوال باران کردند. ما از کجا میآییم؟ مردگاه را از کجا گرفتیم؟ اما با آنها به جوابهای صافدلانه ما باور نمیکردند و بعضیشان میگفتند که مردگاه بیشک و شبهه دزدی است و تا حل کردن مسئله ما را داشته ماندن لازم بود. با شنیدن کلمه این از ترس زنگ رویم کنده زبانم گرفت و از بس که از شدت تاختم به زور نفس میکشیدم. به زور سفید کردن خود چیزی گفته نمیتونستم. در ضمن آن پلیسای رسیده آمد. آنها با یک چند سخن به وی صورت واقعه را فهماندند. بیاناتهای ما به او شبهه انگیز نمید و او گفت که مردگاه را نگاه داشته ما را هم میدارد. من خواستم ناراضگی بیان کنم. مطیع هم چیزی گفتن خواست، ولی پلیس سخن او را دخلانه برید. آنگاه من ماجرایی را که در بین ویتالیس و پلیس تولوز یاد روی داده بود به خاطر آورده به مطیع فرمودم که دم ایستاد. مردم دیگه هم از قفای ما رفتند. آنها تا اطراف ما را پیچان گرفته تیله میکردند، حقارت میکردند و احتمال اگر پلیس ما را محافظت نمیکرد ما را همچون دزد و جنایتکار سنگسار میکردند. وقتی که چند وقت در آنجا داشته ماندند، وقتی که من به فکرم این سوال را به خود میدادم، مطیع به من نزدیک شد و سرش را خم کرده گفت زن برای احمقیم به تمام قوا به سرم زن. تو بیعقلی کردی، من تو را نگاه نداشتم، پس من هم تو بر این بیعقل میباشم. من میخوام که تو مرا زنی. آنگاه به من چندان علم نمیکند. مردگاه بیچاره ما، مردگاه بیچاره. و او گریه کرد. او را دلبرداری کردن درست آمد. من با او فهمانده دادم که احوال ما چندان بد نیست. ما اثبات کرده میتوانیم که مردگاه را ندزدیده بلکه خریدیم. شاهدی ما دکتر حیوانات از روسیل میباشد. اگر ما را ابدال کنند که مردگاه را به دزدی خریدیم، چطور اثبات کرده میتوانیم که این پول را کار کرده افتیم؟ گپی مطیع حق بود. بعد گفت مطیع گریستی شده اگر ما از اینجا برای مردگاه را به ما گشته دیدند هم آیا ما دلپور شده میتوانیم که مدرت بر بین را میابیم؟ برای چی نمیافتیم؟ از برآمده رفتن تو وقتی زیادی گذشته است که در این بین مردنش هم ممکن. من از این تخمین تماما حیران ماندم و در حقیقت مادرم ممکن بود مرده باشد. گرچند در این 30 سال من به مردن به زور باور کردن ممکن باشد من هم، ولی الکی از تجربه میدانستم که این به کلی ممکن است و کس شخص عزیزش را هم از دست دادنش ممکن. مگر من ویتالیس را از دست نداده بودم؟ برای چی این را پیشتر نگفتی؟ پرسیدم من باشم به فکر آنکه به مادرت بر بیر مردگاه تحفه مینمایم چنان خوشبخت بودم که دیگر به یگان خصوص فکر نمیکردم. کله من هم مثل کله تو کدو است. مطیع عزیز، من هم تو برای نشادی خودم را گم کرده بودم. اوه مردگاه ما، گریستی ایستاده خطاب میکرد مطیع. مردگاه بیچاره ما. بعد وی از جاش دویده خیلی سخت دستایش را افشانده به گپ دوام نمود. خودش اگر مادرت بر بیر مرده یا بر بیر نابکار و بدجهت زنده باشد چی؟ اگر وی مردگاه ما و خود ما را دست گیرد چی؟ داد و فریاد و تهدیدهای اسهام پلیسای شبه ما را به همین گونه فکرهای اندوهبار آورده بودند. ولی مطیع نه فقط درباره خودمان بلکه از وجه مردگاهمان هم خاطرش ناجم بود. کی به وی خوراک میدهد؟ کی میجوشد؟ 100 ساعت به این فکر خیالهای اندوهگین گذشت و هر قدر ما زیادتر میکردیم همان قدر بیشتر ناامید میگشتیم. درک شد و موسیقی سالخورده در آمده از جایتان خیزید نابکاران و به سوالهای جناب رئیس سود جواب دهید. به بیرون برآمدیم. شما را برای گاودزدی ایبدار میکنند، گفت رئیس سود. راست به چشمان من نگرفته. من جواب دادم که ما این مردگاه را از بازار یوسیل خریدیم و فامیلی دکتر حیوانات را که در وقت خریدن وی حاضر بود گفتم این را میسنجیم. خیلی خوب. آنگاه باوری حاصل خواهید کرد که ما دزد نیستیم. مردگاه را برای چی خریدید؟ تا اینکه وی را به شوانان برده به دعایم برای محبت و غمخواری در حق من کردهاش تحفه نموده اظهار منتداری کنم. نام آن زن چیست؟ بربرین. زنی همان گلکاری که 100 سال پیش از این در پاریس معیوب شده بود. آره جناب. خب من تفتیش میکنم. به این سخنان من چندان خصوصا جواب ندادم چون که دویل به دکتر حیوانات یوسیل جواب داده بودم.
раиси суд парешонии маро пай бурда сабаби онро пурсид. Ман ба вай фаҳмон додам ки агар вай модарам барберро истиқнок кунад он гоҳ тӯҳфаи мо ногаҳонӣ намешавад ва аз ин ҳол маро хеле хафа мекунад. аз тарафи дигар ман хеле хурсанд мешудам. модарам модоме ки раиси суд модарам барберро истиқнок карда мебошад пас маълум мешавад ки ӯ зинда будааст. баъд раиси суд ба ман боз як навигари муҳимро хабар дод. худи барберен якчанд вақт инҷо дар Париж будааст. сухани охирини раиси суд хотирамро тамоман ҷамъ кунанд ва ман раиси судро розӣ кунандам ки ӯ ба гувоҳии духтури ҳайвонот қаноат кунад. шумо барои харидани модагоҳ аз куҷо пул ёфтед? вай айнан ҳамон саволеро дод ки Матия аз он метарсед. кор карда ёфтем? дар куҷо ва чӣ тавр? он гоҳ ман нақл кардам ки чӣ тавр мо аз Париж то Варс ва аз Варс то Юсел омадем ва чӣ тавр дар роҳ пул кор карда пасандоз намудем. шумо дар Варс чӣ кор мекардед? ин савол маро маҷбур кард ки ба нақли ҳикояи нав сар кунам. чун раиси суд шунид ки ман зинда дар кон гӯр шуда будам, маро аз гапам нигоҳ дошта бо оҳанги ҳалимонану дӯстона пурсид: аз шумо кадоматон реми? ман, ҷаноби раиси суд. ту инро чӣ тавр исбот мекунӣ? жандарм мегӯяд ки ту паспорт надорӣ. гапаш дуруст, ҷаноби раиси суд. хуб, гӯё ки фалокат дар Варс чӣ тавр рӯй дод? ман дар бораи он дар газетаҳо хонда будам ва маро фиреб дода наметавонӣ. сар кун, гӯшам ба ту. ту гуфта гап задани раиси суд ба ман ҷасорат бахшид. ман медидам ки вай нисбат ба мо хайрхоҳӣ намуда зоҳир карда шудааст. вақте ки ман нақларо тамом кардам, раиси суд дуру дароз меҳрубонона ва мутаассирона ба ман нигарист. ман фикр мекардам ки вай моро ҳатман озод мекунад, аммо ин тавр нашуд. вай ба ман ҳарфе нагуфта баромада рафт. эҳтимол вай барои истиқноқи Матия рафт, то фаҳмида гирад ки баёноти мо ба ҳамдигар рост меояд ё не. мо то хеле вақт худамро танҳо ба танҳо фикр карда нишастам. оқибат раиси суд бо ҳамроҳи Матия баргашт. ман аз Юсел маълумотро мепурсам ва агар баёноти шумо тасдиқ гардад, пагоҳ шуморо озод мекунам. модагоҳ мо чӣ мешавад? ӯро ба шумо гашта медиҳанд. ман инро пурсида набудам. ҷавоб дод Матия: ки ба вай хӯрок медиҳад, ки ӯро медӯшад? ғам нахӯр бача. акнун Матия комилан хотирҷамъ шуд. вақте ки модагоҳи моро медӯшанд, оё мумкин нест каме ба мо шир диҳанд? хоҳиш намуд вай. шом нӯши ҷом мекардем. баъд аз баромада рафтани раиси суд, ман ба Матия ду навигари муҳимро хабар додам ки ин навигариҳо маро маҷбур карданд ки модарам барберен зинда ва барберен бошад дар Париж будааст. модагоҳи мо бо тантана ба шамоёнон медорад, хитоб намуд Матия ва ӯ аз шодӣ ба рақс ва сурудхонӣ сар кард. сармасти хурсандиро дастонашро ба дастам гирифтам. капи бошад ба пойҳои ақибаш рост дода дар байни мо ҷастухез мекард. мо чунон ғавғое бардоштем ки посбонон омада дид ки мо балво набардошта бошем. вай ба мо фармон дод ки дам шудем. посбон ба хурмаи калони шири модагоҳ худмон гашт омад, вале чизе овардагаш танҳо аз шир иборат набуд. ӯ бо хурмаи шир ва як бурдаи калон нони сафед ва гӯшти яхнии гӯсола овард ва чӣ тавре ки гуфт онҳо ба мо раиси суд фиристода буд. эҳтимол ҳеҷ гоҳ ба ин хел нағз муомила намекарданд. ман ҳарисона аз гӯшти яхнии гӯсола хӯрда, аз болояш шир нӯшида, фикру мулоҳизаи худамро дар бораи он гуфтам. росташ он ҷо чандон банд набуд. фикри Матия ҳам ҳамин буд. хӯрок ва ҷойи хоб бепул, гуфта вай хандид. хай толеамон тофт. ман ӯро тарсониданӣ шуда гуфтам: агар духтури ҳайвонот мурда бошад, кӣ шоҳид мешавад? фикрҳои ғамангезро танҳо вақти бадбахтӣ ба маънии касб меоянд. аммо ҳозир вақташ не. оташин нашуда ба вай ба ман ҷавоб дод: ҳозир бояд умедвор нишастан дар кор. боби 11. модарам барберен. он шабро дар чандон банд нагузарондем, зеро шуда буд ки шабҳоро дар зери осмони кушод аз ин бадтар ҳам гузаронда будем. ман хоб дидам ки чӣ тавр модагоҳро етак карда мебарем. гуфт ба ман Матия. ман ҳам. соати 8 пагоҳӣ дар кушода шуд. раиси суд бо ҳамроҳи духтури ҳайвонот даромад. вай омада буд ки бо чашми худ озодшавии моро дида бовар кунад. раиси суд ба хӯроки дирфиристодагаш қаноат накарда ба ман коғази тамғадоре дода гуфт: ба роҳи дур беҳуҷҷат сафар кардан лозим нест. ман ин паспортро ман аз мед барои шумо гирифтам. аз ҳамин рӯз эътиборан вай ҳуҷҷати шумо мебошад. роҳи сафед бачаҳо. вай дасти моро фишурд. духтури ҳайвонот бошад, ҳардуи моро бусид. мо ба ин деҳ ба ҳоли табоҳ ва басе ғамангез даромада будем, вале акнун тантанавор сарҳоямонро мағрурона баланд бардошта ва модагоҳро етал карда мебарондем. деҳқононе ки дар назди ҳавлиҳои худ меистоданд, бо нигоҳҳои меҳрубонона моро гусел мекарданд. мо дере нагузашта ба деҳаре ҳастем
ки ман як вақтҳо бо Виталис шабро рӯз карда будам. Ҳангоме ки мо аз кӯчаи деҳа аз назди ҳамон ҳавлии зербино нондуздидагӣ мегузаштем, фикре ба хотирам омада буд ва ман онро ба Матия гуфтанӣ шудам. Дар хотир дорӣ, ман ваъда карда будам ки дар хонаи модарам туро бо қӯймоқ зиёфат мекунам, вале барои қӯймоқ равған, орд ва тухм лозим аст. қӯймоқ бояд хеле бамазза бошад. Ниҳоят бамазза. Мебинӣ, онҳоро печонда ба даҳон меандозанд, вале эҳтимол модарам на орд на равған дошта бошад. Охир вай хеле камбағал аст. Ту чӣ фикр мекунӣ, агар ҳамаи ин чизҳоро бо худамон гирифта барем нақд мешавад ё не? Фикри хеле хуб. Набошад модагоҳро доштаист, аммо эҳтиёт кун, сар наде. Ман ба дӯкон рафта орду равған харида меоям. нағзаш тухм намегирем, чунки дар роҳ шикастанаш мумкин. Агар модарам тухм надошта бошад, аз ягон кас қарз мегирад. моам ба дӯкон даромда ҳамаи чизҳои даркора харидам ва мо боз роҳ пеш гирифтем. ман намехостам ки модагоҳам монда шавад. ба ҳар ҳол барои зудтар ба шаванон расондан суръати роҳгардиро тезтар кардам. аввал 10, баъд 8 сони 6 километр монд. кори аҷоиб. ҳоло вақте ки ман назди модарам мерафтам, роҳ ба назарам нисбат ба ҳамон рӯзи аз назди вай баромада рафтан дарозтар менамуд. ман ниҳоят дар ҳаяҷон ва аз изтироб будам ва дам ба дам ба соат нигоҳ мекардам. аҷаб ҷои зебо, ҳамту не? пурсидам аз Матия. оре, дарахтон манзараро аз назари кас панаҳ намекунанд. вақте ки мо аз теппа ба шаванон мефурем, ту дар он ҷо дарахтони зебо, булут, кастонаро хоҳӣ дид. кастонаҳо мева доранд, набошад чӣ? дар рӯи ҳавли модарам дарахти каҷи ноке ҳаст, ки ба вай савор шудан хеле қулай аст. он меваҳои калон калон мебандад. ана ҳамин қадаре ва ниҳоят ширин мебошанд. худат мебинӣ. ҳар чизе ки ман ба вай тавсиф менамудам, ҳар дафъа такроран мегуфтам, худат мебинӣ. ман боварӣ комил доштам ки Матияро ба мамлакати аҷоибот бурда истодам ва дар ҳақиқат магар вай барои ман ҳамин хел набуд. охир дар ҳамон ҷо бори аввал чашм кушода дунёро дида будам. дар ҳамон ҷо ман зиндагии бошууронаро сар карда, дар ҳамон ҷо хушбахт ва дӯстдор будам. дарҳол даврии кӯдакиам ба хотирам омад. беихтиёр онро бо ғаму ғусса, кулфат ва саргузаштҳои вазнини зиндагии дарбадарам муқоиса кардам. ҳар қадре ки мо ба деҳа наздик мешудем, ҳисси хушбахтӣ ҳамон қадар маро зиёдтар фаро мегирифт. ҳавои деҳаи қадрдонамон маро сармаст мекард. ман ҳеҷ камбудӣ намедидам. ҳама чиз ба назарам зебо менамуд. оқибат мо ба қуллаи теппа расидем ва аз он ҷо роҳи фуромад ва пайроҳаи бисёре сар шуда аз паҳлӯи хонаи модарам гузашта ба шаванон мебурданд. мо якчанд қадам гузошта ба ҳамон ҷое расидем ки ман аз Виталис илтимос карда барои нишастан рухсат пурсида будам, то ки охирин бор ба хоначаи модарам нигоҳ кунам. арғамчинро дор гуфтам ба Матия. бо як ҷаҳиш ман ба хокреза баромадам. дар водӣ мо ягон чиз тағйир наёфта буд. ҳамааш пештара бар ин буд. аз байни тӯдоду дарахтон ман боми хоначаи модарамро шинохтам. аз дудкаши хонача дуди борики зард рост ба осмон мепечид. модарам дар хона гуфта хитоб намудам ман. шамоли сусте ва зидда ноки дарахтонро ба ҷунбиш овард ва дуди борик расида бӯи онро ба димоғи ман овард. аз ин дуд бӯи баргҳои балут меомад. он гоҳ чашмонам пур аз ашк гашт. ман аз рӯи хокреза ҷаҳида фуромада Матияро оғӯш кардам. капи ба тарафи ман тохт. ман вайро ҳам ба сари даст бардошта бӯсидам. Матия бошад тумшуқи модагоҳро бӯсидан гирифт. биё тезтар поин фуроем, гуфтам ман. агар модарат дар хона бошад, мо чӣ тавр тӯҳфаи ногаҳонӣ медиҳем? пурсид Матия. ту танҳо дар хона даромада мегӯӣ ки модагоҳи як шахси ношинос фиристодагиро барои ӯ овардаӣ. ҳамин ки аз ту он шахси ношинос кӣ? гуфта пурсид. ман назар медорам. афсус ки мо бо тантана ва мусиқӣ даромада наметавонем. хеле нағд мешуд. Матия шӯхӣ накун. ташвиш накаш. дуюмбора ман ин гуна беақлӣ намекунам. вале агар ин ваҳшӣ мусиқиро дӯст медошт, овози канай айни муддао буд. вақте ки мо ба як хамгашти роҳ ки дар болои хоначаи модарам воқеъ гашта буд расидем, дар рӯи ҳавлӣ кулутаи сафедро дидам. ин модарам буд. вай даречаи ҳавлиро кушода ба роҳ баромад ва ба сӯи деҳа раҳсипор гашт. ман ӯро ба Матия нишон додам. вай рафта истодааст. тӯҳфаи ногаҳонии мо чӣ мешавад? ҳа, дар ҳақиқат вай рафта истодааст. тӯҳфаи ногаҳонии мо чӣ кор мекунем? ягон чизи дигар фикр карда мебарем. чӣ? намедонам. ӯро ҷиғ мезанем. ман ба васваса афтодам, вале худдорӣ намудам. ман вақти бисёр буд ки дар бораи тӯҳфаи ногаҳонӣ орзу мекардам. барои ҳамин
аз он даст кашидан намехостам. мо зуд ба даричи ҳавлии қадрон наздик шудем ва ман чӣ тавре ки пештар борҳо аз он даромада будам ҳозир ҳам ҳамон тавр ворид шудам. Азбаски ман одати модарамро медонистам, боварӣ доштам ки дарича танҳо ғалақа карда шудааст ва мо бемоният ба хона даромада метавонем. Вале пеш аз ҳама модагоҳро ба оғил дароварда бастан лозим буд. Оғил мисли пештара буд, вале ҳозир дар он ҷо ҳезум нигоҳ дошта мешуд. Ман матияро ҷиғ зада шохчаҳоро ба гӯшаи тӯб карда мондем ва модагоҳро ба ҷои модагоҳи пешина бастем. ҳамин инро мо зуд анҷом додем, чунки захираи сӯисвории модарам бар берен хеле кам буд. акнун муроҷиат карда гуфтам ман ба матия биё ба хона медорем. ман дар кунҷаки назди печка менишинам. баробари ғичироз задани даричаи ҳавлӣ ту ба капи дар паси кат панах шав ва ӯ танҳо маро мебинад. тасаввур мекунӣ вай чӣ тавр хурсанд мешавад. мо ҳамин таврам кардем. мо ба хона даромадем. ман дар назди печка дар ҳамон ҷое ки шабҳои дарози зимистонро мегузарондам нишастам. мӯйҳои дарозамро ба зери гиребони нимтанаам пинҳон кардам ва лунда шуда кӯшиш менамудам ки ҳар қадар ба реми пештара, реми хурдакаки модарам бармонанд шавам. аз ин ҷо даричаи ҳавлӣ нағз намоён буд ва аз ин буд ки ман аз ногаҳон пайдо шудани модарам наметарсам. ман ба гирду атроф назар андохтам. ба назарам чунин менамуд ки дирӯзакак аз ин хона баромада рафта будам. дар ин ҷо ҳеҷ чиз тағйир наёфта буд. ҳама чиз дар ҷои пештарааш меистод. ҳатто коғазе ки ба он тирезаи ман шикастагиро шидеш карда будам ҳамоне буд ки танҳо вай ниҳоят зард ва дуд зер кардагӣ буд. агар ман аз ҷоям баромада метавонистам ба шавқ ҳар як чизро аз наздик тамошо мекардам, вале ҳар дақиқа омада мондани модарам мумкин буд. барои ҳамин ман бояд ҳушёр шуда меистодам. якбора ман кулутии сафедро дидам ки ва ҳамон замон дарича ғачироз зад. тезтар паноҳ шав. чироз зада гуфтам ба матия ва ҳар қадар ки метавонистам худро дарҳам кашидам. дар кушода шуд. модарам ҳанӯз аз остона маро дида монд. кист дар он ҷо? пурсид вай. ман ба вай нигоҳ карда ҷавоб намедодам. вай ҳам дам назда ба ман нигоҳ мекард. якбора тастони вай ларзида монданд. худоё тавба, ғурғур карда гуфт вай. худоё тавба, наход ин ре мебошад. ман аз ҷоям хестам. ба тарафи ӯ тохтам ва ӯро сахт ба оғӯш киштам. очаҷон, бачаякам, ин бачаяки ман ку. то ором гирифта гиряро бас кардани мо аз байн анча вақт гузашт. агар ман мудом дар бораи ту фикр намекардам, ҳеҷ гоҳ туро шинохта наметавонистам. ту тамоман тағйир ёфтӣ, ба қувват ва калон шудӣ. фишфиши матияро шунда ба хотирам расид ки вай дар паси кат нишастааст ва ман ӯро ҷиғ задам. вай назди мо омад. ин бародари ман Матия. маълум мешавад падару модаратро ёфтаӣ? хитоб кард модарам. не, ин рафиқ ва дӯсти ман ки ман ӯро ҳамин тавр меномам. инаш бошад Капи. ин ҳам рафиқ ва дӯсти ман. Капи ба модарам салом де. Капи бо ду пои ақиб рост истода панҷаҳояшро ба сари синааш зер карда мағрурона таъзим намуд. ин кори Капи модарам хеле хандон ва ӯ гирьяро бас кард. матия ки мисли ман чандон ба ҳаяҷон наомада буд, ба ишора дар бораи тӯҳфамон маро хотиррасон кард. биё барои ҳавлӣ бароем муроҷиат карда гуфтам ба модарам. ман мехоҳам дарахти каҷи нокро бибинам. ман бисёр вақтҳо дар бораи он ба матия нақл мекардам. ту рафта боғчаатро ҳам тамошо карда метавонӣ. ман онро чӣ тавр ту шинонда будӣ ҳамон тавр эҳтиёт кардам. ман ҳамеша боварӣ доштам ки ту гашта меоӣ. нокҳои заминии ман ба ту маъқул шуданд. пас ҳамон вақт ин тӯҳфаро барои ман ту карда будӣ. ман ҳамин хел фикр карда будам. ту ҳамеша тӯҳфаи ногаҳонӣ карданро нағз медидӣ. фурсати муносибе расида буд. оғил чӣ пурсидам ман аз он вақте ки маҳалла нест он тағйир ёфтааст ё не? бечора маҳалла. ман барои бар ин аз ин ҷо рафтан нахоста буд. охир чӣ тавре ки буд ҳамон таври содааст. ҳоло ман ба он ҳезум мемонам. мо дар назди оғил месоем ва модарам дари онро тела дод. модагоҳи мо ба хаёли он ки ба вай алаф оварданд баҳос зад. модагов? дар оғил модагов аз куҷо пайдо шуд? нидо баровард модарам. он гоҳ ману Матия дигар худдорӣ карда натавониста қоҳ хандем. модарам бо тааҷҷуб ба мо менигарист. вале пайдошавии модагов дар оғил барои вай чунон ногаҳонӣ буд ки қатъи назар аз хандаи мо ӯ чизе намефаҳмид. ин тӯҳфа гуфта хитоб намудам ман. аз мо ба ту тӯҳфа. ба фикрам вай аз нокҳои заминӣ камӣ надорад. ҳам ту не. оҳ ту чунон меҳрубон ҳастӣ ки бачаки азизакам. маро бусида нидо кард модарам. баъд мо ба оғил даромадем то модарам говро дурусттар бибинад. дар вақти ин аз назаргузаронӣ вай дам ба дам хитоб карда мегуфт чӣ хел модагови нағз.
якбора вай пурсид: пас ту бой шуда рафтӣ? Набошад чӣ? Ханда гуфт Матия: боз 58 сӯб пуламон мондааст. Модарам нидои худро такрор кард: вале мо акнун то андозае дигархелтар будем. шумо бачаҳои нек ҳастед. дар зимни он модагов беист ба ос мезад. вай маро дӯшед мегӯяд, гуфт Матия. ман ҳамон замон барои овардани сатили тунукагини сафед, ки пештара бар ин дар ҷои муқаррари овезон буд, ба хона давидам. давида рафта ман ба сатил об пур кардам, ки синаҳои гарду чанголуди модаговро шӯям. чун модарам дид, ки аз 4 ҳиссаи сатил бо шири нағзи серкаф пур шуд, басе хушбахт гардид. ба фикрам ин модагов аз маъла зиёдтар шир медиҳад, гуфт вай. мо модаговро дӯшта вайро барои ҳавлӣ сар додем, ки чарида гардад, ва худамон ба хона даромдем. дар хона дар ҷои намоёни рӯи стол равған ва орд меистод, ки ман барои овардани сатил давида бидаромда онҳоро кушода монда будам. ҳамин ки чашми модарам ба онҳо афтод, боз шодмонӣ кардан гирифт. вале ман иқрор шуда гуфтам, ки ин тӯҳфаи нави ногаҳонӣ аз вай дида бештар барои мо мебошад. мо ниҳоят гурусна мондем ва диламон қуймоқ мехоҳад. ин дафъа ба фикрам ягон кас халал намерасондагист. магар ту ба Париж будани Барберенро медонӣ? пурсид модарам. ҳа. барои чӣ ба Париж рафтанашро ҳам медонӣ? не. ин ба ту дахл дорад. ба ман? пурсидам ҳаросон. вале модарам ба ҷои ҷавоб ба Матия чунин назар андохт, ки гӯё дар ҳузури вай гап задан намехост. Матия ба ман як додар барин ва ман ягон чизро аз ӯ пинҳон намедорам, гуфтам ман. барои нақли ин вақти зиёд лозим, ҷавоб дод вай. ман донистам, ки вай ҳикоя кардан намехоҳад ва барои дили Матияро хафа накардан истодагирӣ намудам. ва Барберен тез баргашта меояд? пурсидам ман. ба фикрам не. набошад ба қуймоқпазӣ сар мекунем. баъд барои чӣ рафтанашро ба ман нақл мекунӣ? тухм дорӣ? ман мурғ надорам. мо тухм ҳам оварданӣ будем, вале гуфтем, ки дар роҳ шикастанаш мумкин. шояд аз ягон кас қарз гирифтаистӣ. вай хиҷолат кашид. ман фаҳмидам, ки вай мумкин аст борҳо қарз гирифта бошад ва барои ҳамин ҳам боз қарз гирифтанро ӯб намебинам. беҳтараш худам рафта харида меоям, гуфтам ман. ту то он вақт хамер мегирӣ. ба Матия гӯй, ки ҳезум тайёр карда монад. Матия нағз ҳезум шикаста метавонад. ман ғайр аз тухм боз як порча равғани на он қадар калони хук ҳам харидам. вақте ки ман ба хона баргаштам, хамир аллакай тайёр буд. ба он фақат тухм андохтан монда буду бас. рости гап ҳанӯз дуруст нарасида буд, вале мо хеле гурусна монда будем. хайр, гуфт модарам бо шиддат хамирро мӯш зада. барои чӣ ту ягон бор ба ман мактуб нанавиштӣ? ман туро ҳалокшудагӣ гумон карда будам. ҳеҷ мумкин нест, ки фикр мекардам писари ман зинда бошаду ба ман як бор мактуб нанависад. ман медонистам, ки ту бесавод ҳастӣ ва аз мактуб маро ҳам хонда наметавонӣ. ғайр аз ин, аз Барберен мурданивор метарсидам. магар вай маро ба мусиқанавози кӯҳансол ба 40 франк нафурӯхта буд. инро ёдоварӣ накун, Реми хурдакаки ман. ман шикоят намекунам. фақат ба ту сабаби мактуб нанавиштанамро гуфта истодам. ман метарсам, ки агар Барберен дар куҷо бударамро фаҳмад, боз маро фурӯхтанӣ мешавад. барои ҳамин пас аз он ки хоҷаини хеле дӯстдоштагиамро талаф додам, ба ту ҳеҷ чиз нанавиштам. пас вай мурд. оре, ман дар ҳаққи вай бисёр ғусса хӯрдам. охир ҳар чӣ ки медонам ва агар худро хӯронду пӯшонда метавонистагӣ шуда бошам, барои ҳамаш фақат аз ӯ миннатдор ҳастам. пас аз мурдани ӯ ман боз ба одамони нек вохӯрдам, ки онҳо ба ман паноҳ доданд ва дар хонаашон кор кардам. вале агар ман ба ту мактуб менавиштам, ки дар Париж ба боғбон шуда кор карда истодаам, маро ҷустуҷӯ карда меёфтанд ва ё худ аз ин одамони меҳрубон пул талаб менамуданд. ман бошам инро намехостам. бале, ман мефаҳмам. аммо ман ҳеҷ гоҳ модари азизамро фаромӯш намекардам. агар баъзан ба сарам мушкиле афтад, ҳамеша фикри туро карда ба ёрӣ ҷиғ мезидам. ба ҳамаи ин имконият шуд барои аёди ту омадам. рости гап, ин корро дарҳол карда натавонистам, чунки ҳама вақт мувофиқи табъи дил амал кардан мумкин нест. илова бар ин фикре ба майнам омад, ки барои ту модагове бихарам. барои он бошад аввал кор карда пул ёфтан лозим буд. барои ба мақсади худ расидан чӣ қадар оҳанги сурудҳои гуногуни ҳам хандаовар, ҳам ғамангезро навохтан, чандин километрҳоро пиёда тай кардан, чӣ қадар заҳматҳо, муҳтоҷиҳо кашидан дуруст омад. вале ҳар қадар ки мушкилиҳо зиёд бошанд ҳам ҳамон қадар мо хурсандтар будем. ҳамту не, Матия? бачаҳои меҳрубони қобили очаш. дар аснои ин гуфтугӯ модарам барои қуймоқ хамир мекард.
матия шохчаҳои хушкро мешикаст. ман бошам дастархон паҳн мекардам. баъд ман давида як коса оби хунук овардам. вақте ба хона бармегаштам, коса аз хамири нағзи зард пур буд. модарам бошад товаро тоза мекард. алов дар печка аланга зада месӯхт ва дар назди печка нишаста ба ҳамон тайёриҳо хушомадгӯёна нигоҳ мекард ва азбас ки гармии ҳаво дар ҳар замон ба ӯ мезад, вай уллоси пасте кашида гоҳ як панҷа гоҳ панҷаи дигарашро мебардошт. оташ чунон алангизда месӯхт ки равшании он ба ҳама гӯшаҳои ториктарӣ мерасид ва ман дар пардаҳои кар рақсидани сояҳоро медидам ки онҳо айёми кӯдакиам бисёр вақтҳо шабона маро метарсонданд. модарам товаро дар рӯи оташ гузошт ва бо ноки корд як порча равған гирифта ба даруни това партофт. вай ҳамон замон об шуд. оҳ аҷаб бӯи форам, фарёд зад матия. равған ба фашшозанӣ сар кард. равған суруд истодааст. нидо дода гуфт матия: ҳозир ман ба суруди вай ҷӯр карда менавозам. матия чунон мешумурд ки бояд ҳама чиз бо оҳанги мусиқӣ иҷро карда шавад. вай скрипкаро ба даст гирифта номаълум бо овози фашшозании равған зӯр кардан гирифт ки ин модарам хеле хандон, вале лаҳзае ва хеле тантанок буд ки ханда мумкин буд бемаврид намояд. модарам қошуқи калонеро гирифта онро ба даруни тағорча ғӯтонда аз он хамир гирифта ба това рехт. ман пеш хам шудам. модарам товаро таконда бо як ҳаракати чаққони даст қоймоқро боло партофт ки матия аз ин кори ӯ ба воҳима афтод. аммо ин аз тарси ӯ беҳуда буд. қаймоқ ба рӯи дигараш гашта боз ба рӯи това офқобид ки мо лаби сурхшудии онро дида месозем. ҳамин ки тавақчаро ба назди това гузоштем, қоймоқ лағжида ба даруни он афтид. қоймоқи аввалин насиби матия гардид. вай панҷои лабҳояш, забон ва гулӯяшро сӯзонда онро зуд хоида фурӯ бурд. аҷаб бомазза, гуфт вай дар ҳолате ки даҳонаш аз қоймоқ пур буд. акнун навбати ман буд ва ман ҳам мисли матия фикр намекардам ки сӯхтанам мумкин. қоймоқи сеюмпухта тайёр шуд ва матия барои гирифтани он дасташро дароз кард, вале каппи ҳақдор будани худро маълум карда бадхашмона аккос зад. матия талаби ӯро ҳақ дониста қоймоқро ба ӯ дод ки аз ин пеш кори вай модарам бисёр оташин шуд. барои ором кардани вай ман фаҳмондам ки каппи саги боақл аст ва ӯ ҳамроҳи мо барои харидани модагов пул кор кардааст. вай рафиқи мост ва барои ҳамин ҳам ҳар як чизе ки мо мехӯрем вай ҳам бояд хӯрад. худи модарам гуфт ки то мо аз қоймоқ сер нашавем ӯ намехӯрад. барои аз қоймоқ сер шуданамон вақти зиёде лозим шуд, вале чунин лаҳза ҳам расид ва ҳардуи мо баробар гуфтем ки агар модарам ақаллан якчанд дона нахӯрад мо дигар як то ҳам намехӯрем. мо хостем ки худамон қоймоқ пазем. ба това равған гузоштем ва хамир рехтан кори мушкил набуд, вале товаро ларзонда қоймоқро баланд ҳаво дода чаппа кардан ба мо муяссар намегардид. мо қоймоқи худамонро ба даруни хокисар афтондам. матия бошад қоймоқи гармро чаппа мекунам гуфта боло ҳаво дода рост ба рӯи дастонаш халтонд. чун хамири тағорича тамом шуд, матия дар ҳузури вай аз корҳои ман чизе нагуфтани модарамро нақс фаҳмида хоҳиши аз модагоҳ хабар гирифтан намуд ва ба неви нестони мо гӯш накарда ба рӯи ҳавлӣ баромад. ман ин дақиқаро бесаброна нигарон будам ва ҳамин ки матия берун баромад, ман аз модарам пурсидам: акнун умедворам барои чӣ ба Париж рафтани барбераро ту ба ман гуфта медиҳӣ? албатта бачем, ба ҷону дил. ман ҳайрон мондам, вале модарам барберин пеш аз он давом кардани гапҳояш ба тарафи дар нигоҳ кард. баъд хотирҷамъ шуда ба ман наздик омад ва табассумкунон оҳиста гуфт: реми, оила туро кофта гаштааст. оилаи ман? бале, оилаи ту. кӣ маро мекобад? гап зан, тезтар гӯй. аз ту хоҳиш мекунам. не, мумкин нест. ҳа, албатта, вай барои ҳамин кофта гаштааст ки туро гашта ба оилат супурад. мабодо маро дошта боз фурӯшад, аммо ин кор ба ӯ муяссар нахоҳад шуд. вай туро фиреб медиҳад. ба гапи вай оромона гӯш куну, аз худат ҳар хел фикрҳои даҳшатнок набарор. ман дар хотир дорам ки чӣ тавр ҳар чизе ки ба гӯши худам шунидам гуфта медиҳам ва фикр мекунам ки дар ин гуфтаҳои ман бовар мекунӣ. душанбеи оянда ба ин гапро шуниданам расо як моҳ мешавад. ҳамон вақте ки барберин дар хона буд, як рӯз марди ношиносе ба хона даромада омад. ман ба хонаи номпазиамон кор мекардам. фамилияи шумо барберин аст? пурсид марди ношинос бо лаҳҷаи хориҷӣ. оре, ҷавоб дод жером. ман барберин ҳастам. шумо аз кӯчаи Париж кӯдаки роҳ ёфта тарбия кардед? бале. лутфан гӯед ки ҳоло он кӯдак дар куҷост? кори шумо чӣ? пурсид жером. агарчи ман ҳатто ба ростии гапи модарам барберин шубҳа мекардам,
از جواب نوازشکارانی بربرین باوری حاصل می‌نمودم که واقعا عیناً همین طور روی داده است. تو آخر می‌دانی که با گپش دوام موند گفت از خانه نامپذیر هر گپی اینجا ایستادگی شنیده ممکن. غیر از این گپ درباره تو میرفت. بنابراین من آن را گوش میکردم. شاخچه قصرات زدش کرد. در اینجا باز یگان کس هست. با هیجان پرسید شخصی ناشناس. این زنی من جواب داد جیرام. اینجا خیلی گرم بوده است. گفت مرد ناسود با بیرون برآمده در همانجا گام میزنیم. آنها برآمده رفتند. پس از 3-4 ساعت جیرام به خانه تنها برگشت. من میخواستم فهمم که مردی آمدگی به جیرام در چه خصوص گپ زد، ولی جیرام هیچ چیزی تعیین نگفت. فقط همین قدر گفت که آن آدم پدری تو نبوده، با سپارش عائلتان تو را کافته گشته بوده است. ولی عائله من در کجاست؟ وای از کیهای بورد؟ آیا من پدر و مادر دارم یا نه؟ من هم همین گپها را از جیرام پرسیدم. وای در جواب گفت که هیچ چیز نمیداند. بعد علاوه نموده گفت که به پاریس رفته موسیقی‌نواز کهنسالی را از روی آدرسی که این شخص مانده رفته است کافتکار میکند. پاریس کوچه دلوران گرافالی. من گپی او را نقد در خاطر نگاه داشتم و تو هم نقد در خاطر نگاه دار. پروا نکن، من آنها را میدانم. بربرین از پاریس به تو یگان چیز ننوشته است؟ نه، احتمال وی حالا به کافتکار آواره باشد. در این دم ماتیا از نزد در گذشت. من او را جیغ زدم. ماتیا، پدر و مادر من مرا کافته گشتند. من عائله داشتم. ولی عجیبش همین بود که ماتیا نه به خرسندی نه به هیجان من شریک نشد. با وجود این همه چیزی مادرم بربرین به من خبر دادگی را به وی پوره نقل کردم. بابی 10. عائله نو و کهنه. در وقت‌های آواره‌گردی من بارها آرزو می‌کردم که کی در کچه ایام کودکیم حلقه زده و کورپه را تا منه هم پوشیده به خواب شیرین می‌رفته باشم. چندین بار در زیر آسمان کشاد خنک خورده شیب شیلته تر می‌خوابیدم و غمگینانه درباره بستر گرمم فکر می‌کردم. برابر دراز کشیدنم در حال خوابم بودم، چون که از کوفت راه دوروزه و شب را در گذرانده نهایت مانده شده بودم. ولی به زودی بیدار شدم و دیگر خوابم نبود. فکر عائله‌ام مرا خیلی به هیجان آورده بود. پدر و مادرم مرا جستجو کرده شدند، اما برای یافتن آنها من میبایست به بربرین واخورم. فقط خودی همین فکر دل مرا سیاه میکرد. بربرین در کجا باشد؟ پس من میبایست خودم به پاریس در جستجوی همون کسی که مرا کافته میگشته است روان شوم. البته خبر عائله داشتن من برایم خرسندی ناگهانی و کلان بود، اما این خرسندی را این جهت‌ها تلخ میکرد. من امیدوار بودم که درست که دم گسته یک چند روز همراه مادرم ایستم، بازی‌های دوست داشتم را با ماتیا یک جای بازی کنم، ولی قریب روزی دیگر باز برآمدنمان لازم شد. بعد در خانه مادرم ایستادن من یاد داشتم به ساحل بحر سفر کرده استنسیه را ببینم. ثانی به نزد لیزا روم از برادران و خواهرش خبری تازه رسانم. اکنون به همین این دست کشیده به پاریس رفتن لازم بود. قریب تمام شهر خوابم نبود. من فکر میکردم، دو دله میشدم. گاهی به نظرم چنین مینمود که من وظیفه دارم اول وعده خود را اجرا نموده اتینیتا و لیزا را رفته خبر گیرم. گاه برعکس هم من میبایست زودتر به پاریس رفته عائله‌ام را کافته یابم. به یگان قرار نموده از آن همه شب‌های بی‌آرامی در خاطرم ماندگی وزین‌تر بود. پگاهی وقتی که مادرم، ماتیا و من به اطراف آتشدان گرد آمدیم مشورت کردیم. من همین شبهه‌های دیشبی خود را گفته دادم. همین حاضر به پاریس روان شدن لازم، گفت مادرم. پدر و مادر تو را کافته گشتند، آنها را معطل نکن. پس قرارم این که به پاریس میرویم. راضی شده گفتم من. ولی ماتیا گویا از این قرار من راضی نبود. با فکر تو به پاریس رفتنمان لازم نه؟ پرسیدم از وی. سببش را گوی. وی نه گویا سرجون بود. با فکر من عاقبت جواب داد وی. برای دوستان نفس و دوستان کهنه را از خاطر فراموش کردن لازم نیست. تا امروز لیزا، اتینیتا، الکسیس و بنجامین برادران خواهران تو بودند و تو را دوست می داشتند. عائله نوت را نمیدانی. وی بجز آنکه یک وقتا تو را برآورده به کوچه پرتافته بود برای یگان کاری نکرده است و تو برای آن شده آدمانی به تو مهربان بودگی را میپرتایی. پدر و مادر ریم او را برآورده به کوچه پرتافتند. گفتند نقد نه. گپی او را بریده گفت مادرم. ممکن یگان کس فرزندشان را دوسته باشد و تا امروز آنها گریه کرده گشته باشند و به امید یافتن او باشند. اینش را من نمیدونم، ولی فقط همینش را میدونم که
پیر اکن ریمی رو در حالتی وزن جان از کوچه برداشته به خانهش میبرد. همچون یک فرزندش به او نگاهی میکند و الکسیس، بنجامین، اتینیتا و لیزا او را برادرانشان بر این دوست میدارند. به فکر من نظر به کسانی که به گناه خود یا با گناه کسانی دیگر او را گم کردند، آنها در راه دوستی بیشتر حقوق دارند. ریم به اویلی اکن خیش نمیشد و آنها برای نگاهبین کردن او مجبور نبودند. متی این سخنان را با چنین یک آهنگ میگفت که گویا از من رنجیده باشد. این گپی او را شنیده دماغم سوخت. ماتیا راست میگوید. من اتینیتا و لیزا را ندیده به پاریس رفته نمیتوانم. گفتم من نباشد پدر و مادرت چی میشود؟ با اسرار پرسید مادرم. مالش ما به نزد اتینیتا نمیرویم. قرار دادم من. این آنچه راهی دور میکند. غیر از این من به او مکتوب فرستاده میتوانم، ولی در سر راه پاریس به دریز درآمده لیزا را خبر میگیریم. چندان دیر نمیستیم. لیزا خط نوشته نمیتواند و من محض برای او سیاحت را پیش گرفتم. من به وی درباره الکسیس نقل میکنم و از اتینیتا التماس میکنم که به نام من به ادرسی مکتوب نویسد. بعد آن را به لیزا خوانده میدهم. خوب تبسم کنان راضی شد ماتیا. ما قرار دادیم که خودی پگاه برابریم. من قریب تمام روز برای نوشتن مکتوب اتینیتا گذراندم. من سببی آماده نتوانستنم را که پیشتر نیت کرده بودم با او نوشتم. روز دیگر با مادرم خیرخوش کردن لازم آمد، ولی البته این جدایی مثل اون که یک وقتی چندان غم انگیز نبود. من و مادرم صمیمانه آغوش کشیدم و وعده دادم که به نزدیکی با پدر و مادرم آمده او را خبر میگیریم. ما باز خلطه ها در پشت به راه دور و دراز رفته ایستادیم. کپی پیش پیش تاخته میرود. من کلان قدم پرتافته میشتابیم تا که زودتر به پاریس رسیم. ماتیا که اولا اطاعتکارانه از پس من راه میرفت میگفت اگر ما اون طرف تیز راه گردیم زود از مدار میرویم. من سرعت قدمانی را سست‌تر میکنم، ولی دیر گذشته باز تیزتر میگردم. این قدر میشتابی آتشین شده، گفت ماتیا. گپت راست، ولی به نظرم شتافتن تو هم لازم. مگر اویلی من اویلی تو هم نمیشود. وای نیگویان سرجون بود. من این حرکتی را در آتشین شدم، زیرا از وقتی که گپ درباره اویلی من گشوده میشد این کاری رو چند بار پایخست کرده بودم. مگر من تو برادر نیستیم؟ اوه درباره ما باشد. البته من به این شبهه نمیکنم. من دادر تو هم و یک اون دادرت میمونم. نباشد چرا لب لونجت را آویزا میکنی؟ چرا تو فکر میکنی که اگر تو برادر داشته باشی من با آنها برادر و پسری پدر و مادر تو میشته باشم؟ شاید آنها من بر این جهوندی پوشی خودکک را با اویلی خود قبول کردن نخواهند و به من لازم است که سفرم را تنها دوام دهم. ولی من تو را هیچگاه از خاطر فراموش نمیکنم و امیدوارم که تو هم مرا از خاطر نمیبری. عزیزم ماتیا، چطور دلت میشود که این گپا را گویی؟ هر چیزی که فکر میکنم همان را گفته ایستادم. من خرسندی کردن نمیتونم، زیرا میترسم که ما از هم جدا میشیم. من باشم امید داشتم که ما یک عمر موسیقی نوازان کمبغل کوچگیم شده مانده نمیگیریم و به کار کردن خواندن شروع نموده ارتیستان حقیقی میشیم. من نغز میدانم که تو هم این را میخواهی، ولی آخر تو موافق خواهش خود کار کردن نمیتوانی. عاقبت من سببی خفگی او را فهمیدم. ماتیا میترسید که ما از هم جدا میشیم. وای مرا صمیمانه دوست میداشت. تنها درباره دوستی ما فکر میکرد و از من اصلا جدا شدن نمیخواست. از بس که برای گذراندن ریسک روزی کار کرده پول یافتن لازم بود، ما بسیار وقتها در دههای کلان سری راهمان ایستاده تماشاها نشان میدادیم. غیر از این ما قرار دادیم که برای لیزا تحفه بخریم. در یکی از شهرهای ما زاچه زیبایی خریدیم که او سر لباس هم داشت. خوشبختانه زاچه از مادگاه خیلی ارزانتر رفتید. از شاتیلیان گذشته به ساحل کنار برآمدیم. ساحل‌های سردرختی آن آبی روان و آرام برجه های از پهلوی ما شنا کرده ایستاده آن دوری خوشبختانه را که به خاطرم آمد که من با خانم میلیگن و ارتور در برجه مرغ خوش شنا کرده بودم. عجایب، حاضر برجه مرغ خو و صاحبان آن در کجا باشند؟ هنگامی که ما از کنار میگذشتیم یا قدقدی ساحل‌های آن میرفتیم، من همیشه کسانی واخورده‌ام را میپرسیدم که خانم شنا کننده ایوانچه‌دار دیدن، یعنی احتمال ارتور سیاحت شده باشد و خانم میلیگان همراه او به انگلیس برگشته باشد. ولی از دور اسبان برجه کشیده ایستادگی را دیده هرگاه از دلم میپرسیدم که آن مرغی خو نباشد. تیرماه در آمد و ما تا رفت تیز منزل میکردیم.
ما به قدر امکان کوشش میکردیم که تو تاریکشوی روز بدیهی رسیده شب را آنجا و هر قدر شتاب کنیم هم مخصوصا در آخر به هر حال به درزی بگاهی وقت رسید آمدیم. شوهر کاترینا اما ناظر شلوز بود. در نزد شلوز خانه بود و آنها در آن استقامت میکردند. بنابراین یافتن آن خیلی آسان بود. خانه آنها در کنار دیه واقع گردیده اطرافش را درختان بلند احاطه کرده بودند. وقتی که ما به خانه وی نزدیک شدیم دلم به تپش درآمد. از فیروزه که نه دریچه و نه پرده داشت لیزا را دیدم. او در پهلوی خاله‌اش می‌نشست. در رو برای آنها پشتش را به طرف ما کرده احتمال امکش نشسته بود. آنها تمام شام خوردی ایستادند. گفت ماتیا ما در وقتش آمدیم. ولی من او را نگاه داشتم و به کپی را اشاره کردم که عکاس نزند. بعد او را به کتفم از کتفم گرفته به نواختن تیار شدم. فهمیدم چرا زد ماتیا. میخواهی سرنا درست روی؟ نه من فقط مینوازم. و من به نواختن سرود نیاپولیتانی سر کردم ولی آن را نسرودم زیرا میترسم که لیزا از آوازم مرا میشناسد. من اود نواخته ایستاده به لیزا مینگریستم. وی سرش را برداشت و من چطور برق زدن چشمان او را دیدم. آنگاه من سرودم. لیزا زود از stol جسته خیست به سوی در تاخت. من اکنون اود را به ماتیا داده بودم که وی خود را به آغوش من پرتافت. کاترینا اما ما را به خانه تکلیف کرد و همان زمان من و ماتیا را به سر stol شناخت. لطفاً باز برای یک کس خوراک بیارید. خواهش نمودم ما تنها نیستیم. همراهمان دخترچه خودکی که هم هست. من زاچه را از خلطه برآورده در روی stol به پهلوی لیزا شوندم. چطور از صمیم دل منتدارانه به من نگاه کردن لیزا هیچگاه از خاطرم نمیبره. باب 11 بربرین. اگر من در پاریژ نمیشتابیدم در نزد لیزا مدت زیاد مهمان میشدم. ما باید به یکدیگر بسیار چیزها را خبر میدادیم اما با زبانی که من و او گفتگو میکردیم صحبت نمودن کار آسان نبود. لیزا میخواست در خصوص چطور در درزی زندگی کردنش، چطور عمک و عمه‌اش که فرزند نداشتند به او مهر بستند، در خصوص بازی، سیر و گشت و دلخوشی های خود به من حکایت کرده دید. من در نوبت خود از وی در خصوص چی نوشتن پدرش پرسجو کردم و در مدتی از هم جدا بودنمان هر آنچه که با من روی داده بود نقل نمودم. ما 3 کسه درسترش 5 کسه زوچه و کپی که در همه مشغولیت های خورسندی آوری ما اشتراک میکردم وقتمان را با سیر و گشت دور و دراز میگذراندیم. هر بیگاه اگر هوا مرطوب باشد ما برآمده در نزد خانه، اگر هوا تمام باشد در نزد پیشکه می نشستیم و من اود می نواختم که این به لیزا حلاوت کلام می بخشید. ماتیا اسکریپکا و کورنت می نواخت ولی به لیزا آواز اود بیشتر معقول بود و من از این می فخریدم. پیش از خواب لیزا همیشه از من خواهش می نمود که برای وی سرود نیاپولیتانی را سرایم. عاقبت به لیزا خیرخوش کردم. باز براه برآمدیم. اگر ماتیا نمی بود من به لازمترین چیزها قناعت کرده کوشش می‌نمودم که هرچی زودتر به پاریژ رفته رسم. ولی ماتیا به گپ من راضی نمیشد. هر قدر که میتونیم همان قدر تماشا نشان داده پول کار میکنیم میگفت او و ما رو مجبور مینمود که گشته و برگشته اود به دست گرفته نوازم که میداند بربرین را کی مییابیم. اگر ما او را نیمه روز نیابیم ساعت 2 مییابیم. کوچه مفتر چندان کلان نیست. اگر الکی به شونان برگشته باشد چی؟ به من مکتوب نوشته منتظر جواب شدن لازم میاد. اگر در کیسه ما یک پلیسیا نباشد در دوام این مدت چطور زندگی میکنیم؟ همین طور فکر کردن ممکن بود که تو اصلا پاریژ را نمیدانی. نخود تو کل سنگ ژانتیلی را از خاطر برآورده باشی. من نقص در خاطر دارم که در پاریژ قریب از گرسنگی مرده بودیم. ما باز به همان راهی که 6 ماه پیش از پاریژ به شونان میرفتیم برآمدیم. ما قرار دادیم باز به همون فرمه داریم که یک وقتا اولین بار کنسرت نشان داده بودیم. داماد و عروس جوان ما را شناخته باز به هوای موسیقی ما رقصیدن خواستند. پس از رقص به ما خوراک شام و در خانهشان برای شبگذرانی جای خواب دادند. پگاه روزی دیگر ما از آنجا برآمده به پاریژ روانه شدیم. روزی به پاریژ برگشتنمان و روزی از آنجا برآمده رفتنمان کم مانند بود. هوا تیره و خنک بود. نه آفتاب بود نه گلهای رنگارنگ و نه در کنار راه سبزه و سیبرگه دیده میشد. تیرماه در آمده به خود ابرهای برهمهلی تیرماهی را آورده بود. اکنون از بالای دیوارهای بلند به سر ما
барги гули шаббой не, балки баргҳои хушки зардшуда мерехтанд. аммо ҳаме ҳавои ҳузновар ба рӯҳияи мо кам таъсир мекард. маро хурсандӣ фаро гирифта буд. фикри он ки ман дери нагузашта модари худамро ба оғӯш мекашам ва падарам маро писарам гуфта ҷиғ мезанад, маро сармаст мекард. вале Матия ба андозаи ба Париж наздик шуданамон то рафт ғамгинтар мегашт ва баъзан дар давоми якчанд соат ягон даҳан гам намезад. вай аз сабаби ғамгинии худ ба ман ҳеҷ чиз намегуфт, аммо ман мефаҳмидам ки ӯ аз ҷудоӣ дар пешистода метарсад. барои ҳамин ҳам ҳамон чизеро ки борҳо ӯро бовар кунанда мегуфтам, яъне падару модарам моро аз ҳам ҷудо намекунанд, такрор кардан намехостам. фақат ҳангоме ки мо ба Париж наздик шуда дуртар аз застава барои ношто нишастем, Матия нохост гуфт: медонӣ ки ҳозир ман дар бораи кӣ фикр карда меистодам? дар бораи кӣ? дар бораи Гарафолли. агар вай аз ҳабс баромада бошад, он гоҳ мо чӣ кор мекунем? ман охир намедонам ки ӯро ба чанд муддат ҳабс карданд. мумкин ки вай акнун озод шуда ба хонааш баргашта бошад. мо Барбериро дар кӯчаи Муфтар, яъне дар ҳамон гузаре ҷустуҷӯ мекунем ки Гарафолли зиндагӣ мекунад. аммо мо тасодуфан ба ӯ вохӯрда монем чӣ? вай хоҷаин ва тағои ман аст. вай мумкин боз маро ба хонаи худ гирифта бурданӣ шавад. он гоҳ ман аз ӯ халос хӯрда наметавонам. ту метарсӣ ки ба панҷаи Барберин афтида монӣ ва ба худ тасаввур карда наметавонӣ ки ман ба дасти Гарафолли афтида намонам. гуфта метарсам. ман ба орзуи хаёлҳои худ саргарм шуда Гарафоллиро тамоман аз хотир бароварда будам. ҳар чизе ки Матия ба ман гуфт хатари тамоман ҳақиқӣ буд. ту чӣ кор кардани ҳастӣ? пурсидам ман аз вай. шояд ба Париж рафтанат ҳоҷат набошад. ба фикрам агар ман ба кӯчаи Муфтар наравам, ба Гарафолли вохӯрданам гумон аст. майлаш, ба кӯчаи Муфтар нарав. ман худам ба он ҷо меравам ва соатҳои ҳафти бегоҳ мо дар ягон ҷо вомехӯрем. мо қарор додем ки дар наздикии калисои Модархудои Париж вохӯрем. Матия ва Капи ба тарафи боғи ботаникӣ ва ман ба кӯчаи Муфтар равона шудам. ман бори аввал дар чунин шаҳри калон бе Матия ва Капи танҳо мондам. дилам маъюс гашт ва маро воҳима зер кард, вале ғам намехӯрдам. охир ба зудӣ ман бояд Барберин ва бо ёрию оилаи худамро меёфтам. дар коғазе ном ва адреси онҳо навишта шуда буд ки дар хонаҳои онҳо қарор гирифтани Барберин мумкин буд. ман номи онҳоро кайҳо аз ёд карда будам: Пажо, Барабо, Шопине. ман аввал хонаи Пажоро ёфтам. ман ба ошхонаи хурдакаки дар қабати якуми кимчикел хонаҳои мебелдор ҷой гирифта буд. дар эрона даромадам ва бо овози ларзон аз Барберин пурсон шудам: Барберин аз чӣ хел махлуқ? Барберин аз Шаванон. ба ман автоандом Барберинро тарҳи рӯи безе ва сари ба кифти рост мойлашро, он чуноне ки баъди аз Париж баргаштани он дар хотирам монда буд, тасвир карда додам. не, намедонам, ин хел одам дар хонаи ман нест. ман ба ӯ ташаккур гуфта ба ҷустуҷӯи хонаи Барабо рафтам. Барабо на танҳо хона ба иҷора медод, балки мевафурӯшӣ ҳам мекард. ман саволамро такрор кардам. аввал ба гапи ман гӯш накарданд, чунки зану шавҳар машғули кор буданд. занаш испаноқ реза мекард, шавҳараш бошад ба як харидораш ҷангҷол мекард. Барберин 4 сол пеш ҳамин хел як одам дар хонаи мо истиқомат мекард. бале 5 сол пеш гапи ӯро ислоҳ кард занаш ва иҷорапулии як ҳафтаро надода рафта буд. ҳоло он нобакор дар куҷост? ман ниҳоят маъюс ва хафа шуда ба дар рафтам. танҳо хонаи Шопине монда буд. агар ӯ ҳам ҳеҷ чиз надонад, ман чӣ кор мекунам? Барберинро аз куҷо меёбам? Шопине соҳиби ошхона буд. вақте ки ман вориди бино гардам, ӯ ҳам тамом мепухт, ҳам кашида ба талабгорон медод. якчанд кас ба паси стол нишаста буданд. ман ба худи Шопино ки ин вақт кафлес дар даст шӯрбо мекашид муроҷиат кардам. Барберин дар ин ҷо дигар зиндагӣ намекунад, гуфт вай ба ман. пас вай дар куҷост? ман аз куҷо медонам? адресашро намондааст. намуди ман аз афтикор чунон ғамгин ва парешон буд ки яке аз мардони дар паси столи паси печка нишаста аз ман пурсид: Барберин, ба ту чӣ лозим? ман ба саволи ӯ рӯйрост ҷавоб додан нахостам. ман аз деҳи он омадам ва аз занаш пайғом овардам. занаш ба ман гуфт ки вайро аз ҳамин ҷо ёфта мумкин. агар дар куҷо будани Барберинро донед, гуфт соҳиби ошхона ба ҳамон шахсе ки ба ман гап мезад, ба бача гӯед. охир вай ба ӯ ягон гандагӣ намекунад. ҳам ту не игича? албатта не. аз сари нав дар дилам умеде пайдо шуд. Барберин ҳозир дар меҳмонхонаи Кантал дар танкӯчаи Аустерлес зиндагӣ мекунад. дар ҳар ҳол як ҳафта пеш ӯ дар ҳамон ҷо буд. ман ташаккур гуфта аз он ҷо баромадам, аммо пеш аз он ки ба адреси мазкур равам,
қарор додам ки дар куҷо будани гарафолиро фаҳмида гирам. гузорам айнан аз назди кӯчаи Делури Син меафтод ва аз байни ману он хонае ки як вақтҳо бо Виталис ба он ҷо рафта будем ҳамагӣ якчанд қадам буд. ҳамон рӯзи борони бароям фаромӯшнашаванда барин пирамарди кӯҳансоли худро ба девори чиркӣ меовехт. гумон кардам мумкин буд ки вай аз ҳамон вақт инҷониби ин кори худро қатъ накардааст. гарафоли гашта омад пурсидам ман аз вай. пирамард ба тарафи ман нигариста ба ҷои ҷавоб сулфида монд. ман хостам ба вай фаҳмонам ки дар куҷо будани гарафолро медонам вагарна аз вай чизе фаҳмида мумкин нест. вай ҳоло ҳам дар ҳамон ҷо бо қиёфаи мустақилона гапамро давом дод пурсидам. муқаррар аҳволаш бад будагист. мумкин аммо вақт гузашта истодааст. вақт барои вай шояд назар ба мо хеле оста гузарад. пирамард аз ин шӯхӣ ханда кард ва боиси авҷ гирифтани сулфааш гардид. кай омадани гарафолро шумо намедонед? пурсидам ман аз вай. пас аз 3 моҳ. гарафоли боз 3 моҳи дигар нест. матия метавонад аз ҳеҷ чиз натарсад. дар давоми 3 моҳ падару модари ман албатта илоҷа карда ӯро аз қасди бади тағои бераҳмаш муҳофизат мекунад. ман дигар таъхир накарда ба тарафи танкӯчии Аустерлес равона шудам. ҳиссиёти хурсандонаи маро фаро гирифт ва ман акнун нисбат ба Барберин хеле нармдилонатар рафтор мекардам. вай эҳтимол чуноне ки ба назар менамуд чандон баққар набуд. агар вай намешуд мумкин ман дар кӯча ё аз хунукӣ ё аз гуруснагӣ мурда равам буд. рости гап ӯ маро аз модарам кашида гирифта ба Виталис фурӯхт, вале ӯ ба ман зиндагӣ накарда буд. маро намедонист ва барои ҳамин ба ман меҳр наваста буд. бешубҳа ӯро барои чунин кор муҳтоҷӣ маҷбур сохта буд. муҳтоҷӣ бошад чӣ тавре ки ба маълум аст маслиҳатгари бад аст. дар айни замон бошад Барберин маро ҷустуҷӯ мекард ва ба корҳои ман бам буд. агар ман падару модарамро кофта ёбам он гоҳ аз ҳисси инсофу адолат мебоист аз ӯ миннатдор мебудам. масофаи байни кӯчаи Делурсин ва танкӯчаи Аустерлис чандон дур набуд ва ман меҳмонхонаи камтарро зуд ёфтам. маълум шуд ки он фақат ба ном меҳмонхона будааст. дар асл он аз хонаҳои фарсудии мебелдор иборат буд. соҳиби ин хонаҳо пиразани каре буд ки сараш меларзид. вақте ки ман ба вай муроҷиат намудам ӯ дасташро ба назди гӯшаш бурда илтимос кард ки саволашро такрор кунам. гӯшам вазнин пичерос зада гуфт вай: ман мехоҳам Барберини Шавалониро бубинам. вай дар меҳмонхонаи шумо зиндагӣ мекунад. вай баробари шундани суханон дастурашро чунон сахт ба ду тараф партофт ки гурбаи дар болои зонуаш хобидагӣ аз тарс ба замин ҷаҳида фуромад. оҳ ба ман нигариста нолиш кард ва сари ӯ боз ҳам сахттар ларзид. шумо ҳам писарбача ҳастед? кадом писарбача? писарбачае ки вай мекофт. ба шундани суханон дили ман фишурда шуд. ба Барберин ягон воқеъ шудааст? ҳаросона пурсидам. Барберини раҳматӣ гуфтан лозим. ман ба ӯ такя кардам то ки нафтам. магар вай мурд? ҳаши тамомтар фарёд задам ман, вале аз шиддати ҳаяҷон овозам паст баромад. мурд. 8 рӯз пеш дар беморхона мурд. ман дар ҷоям шах шуда мондам. Барберин мурдааст. оилаи ман чӣ мешавад? ман онро акнун чӣ тавр аз куҷо меёбам? пас шумо он бача ҳастед? ба гапаш давом намуд гуфт пирзан ки ӯ кофта гаштааст. ман ба ҳамин суханони ӯ часпида гирифтам. маълум мешавад ки шумо медонед? пурсидам ман. фақат ҳамон чизеро ки бечора худаш гуфта буд медонам. медонам ки ба Париж барои ба падару модараш ёфта додани он кӯдаке ки як вақтҳо аз кӯча ёфта будааст омада буд. охир оилаи ман кани оилаи ман дар куҷост? пурсидам ман дар нафастанг шуда. оҳ набошад шумо ҳамон бача ҳастед? такрор мекард пирзан. вай ҳамоно сарашро ҷунбонда бо диққат маро аз назар мегузорд, вале ман ба ин машғулияти шавқовари ӯ халал расондам. аз шумо илтимос менамам ки ҳамашро ба ман гуфта диҳед. охир ман ғайр аз он чизе ки ба шумо гуфтам ҳеҷ чиз намедонам. бачаем мебахшед дигити нақд. ҳар чизе ки Барберин дар бораи оилаи ман ба шумо гуфта бошад нақд карда диҳед. шумо мебинед ки ман чӣ гуна дар ҳаяҷонам. дар ҳамин лаҳза зане ки аз рафташ хизматгор буд ба хона даромад. соҳиби меҳмонхона Кантал ба вай рӯ оварда гуфт: аҷаб ҳодисае, ин ҳамон бачаест ки Барберин кофта гашта буд. вай омадааст, аммо Барберин дар қайти нест. аҷаб ҳодиса. Барберин ягон вақт дар хусуси оилаи ман ба шумо гап зада буд? ҷои истиқомат он дар куҷост ва фаҳмивини он чист? гапи ӯро бурида пурсидам ман. не, вай дар ин хусус ягон бор даҳан накшода буд. вақте ки Барберин мурд мо тамоми чизу чораи ӯро дида баромдем. албатта ки кори мо аз ӯи кунҷковӣ не, балки барои ин буд ки ба зани ӯ хабар диҳем, вале мо ягон чиз наёфтем. дар беморхонаам асо либоси ҳеҷ гуна қоғаз ёфт нашуд. афсӯс, чизе ки пирзан ба ман гуфт ҳамаш фаҳмидам. Барберин мурда сири зодаи кадом оила будани маро бо худаш бурда буд. ман ки қариб дар остонаи мурод месӯям, ба чизе муваффақ нагаштам.
орзу ва умедҳои ман барбод рафтанд. то хеле вақт ман чӣ гуфтанамро надонистам. ин занҳо ҳар чӣ қадр ки медонистанд ба ман гуфтанд. гарчанде онҳо барои донистани асрори барберин кӯшиш зиёд карда бошанд ҳам ягон чиз фаҳмида натавонистанд. ман ба онҳо миннатдорӣ изҳор карда ба тарафи дар равон шудам. ба куҷо меравед? пурсид аз ман пиразан. ман бояд рафиқамро бинам. рафиқам доред? ҳа, вай дар пеш зиндагӣ мекунад. мо ҳамин бегоҳ ба Париж омадем. хуш, агар ба шумо манзил лозим бошад, дар хонаи ман омадан гиред. дар ин ҷо ҳузур мекунед. бовар кунед, шумо дар хонаи нисбатан хуб зиндагонӣ хоҳед кард. илова бар ин, падару модари шумо аз бербери маълумот нагирифта бегуфтугӯ ба ин ҷо меоянд ва шумо худатон онҳоро дар ин ҷо вохӯрда метавонед. агар дар ин ҷо набошед, падару модаратон шуморо чӣ тарро меёбанд? ман ҳамин инро тамоман ба нафъи шумо гуфта истодам. ҷӯратон чандсола? вай аз ман хурдтар аст. бинанда ҳамихе бачаҳои ҷавону дар кӯчаҳои Париж танҳо гаштанд. худо медонад, ба ҳар хел одамон вохӯрда мумкин. охир меҳмонхонаҳое ҳаст ки дар онҳо ҳар гуна авбошҳо истиқомат мекунанд. меҳмонхонаи ман бошад, гапи дигар. ин ҷо ором, раёнаш ҳам тинч. ман ба ин гапи пирзан ки ин раёни ором ва тинч аст тамоман розӣ набудам. меҳмонхонаи Каптал дар яке аз хонаҳои ифлос ва назарногирифтанӣ ҷой гирифта буд ва ман мислашро аз ин пеш надида будам. дар замини он кибан дар давоми зиндагии хонабардоши харобазоҳои бисёре дидам ва дар хусуси таклифи пирзан фикр кардан лозим буд. як ҳуҷра барои ману ҷӯрам чанд пул меистад? пурсидам ман. дар як рӯз 10 сӯ бароятон қимат нест? хуб шудааст, мо бегоҳ меоем. барвақттар биёед. дар Париж шабона гаштан хафнок аст. азбаски ба ваъдагоҳ рафтан ҳоло барвақт буд. қарор додам ки қад-қади соҳил сайр карда сенаро тамошо кунам. соат 7 нашуда ман акоси хурсандонеро шудам ва ҳамон дам дидам ки як чизи сафед ба ман наздик мешавад. пеш аз он ки чӣ будани онро фаҳм равам, капи ҷавида ба болои зонуҳам баромад ва дастонамро листан гирифт. ман ӯро ба оғӯшам зер карда аз бинияш бустам. ҳамон дам Матия намоён шуд. хуш, чӣ гап? аз дур фарёд кард. барберин мурдааст ва ба тохтан даромад, то ки зудтар ба назди ман омада расад. ҳар он чӣ ки фаҳмида будам мухтасаран бо якчанд сухан ба вай гуфта додам. вай хеле хафа шуд ва ин ҳамдардиҳо дили ман ҳам каме таскин ёфт. агарчи Матия метарсид ки оилаи моро аз ҳам ҷудо карданаш мумкин аст, ман фаҳмидам ки ӯ аз сидқи дил мехост ман онро ёбам. вай кӯшиш менамуд ба суханони самимӣ ва меҳрубонона маро ором кунад ва ба ҳар роҳ маро бовар мекунад ки ноумед шудан лозим нест. падару модари ту аз барберин ягон хабаре нагирифта ба ташвиш мерафтанд. онҳо сурати воқеаро фаҳмиданӣ шуда албатта ба меҳмонхонаи Каптал муроҷиат менамоянд. мо ба меҳмонхона меравем. баъд аз як чор ҳама кор равшан шуда меравад. пирӯзам ҳаминро ба ман гуфта буд, аммо ин суханон аз забони Матия барои ман мӯътамадтар садо медоданд. албатта ин қадар ғам хӯрдан лозим набуд. танҳо босаброна интизор шудан лозим буду бас. ман каме ором гирифта дар бораи гарафоли ба Матия вақт нақл карда додам. боз 3 моҳ хитоб намуду ва аз шодӣ дар кӯча ба сурудхонӣ ва ҷастухез даромад. мо лаблаби дарё то танкӯчаи Аутслилис рафтем. акнун вақте ки ҳаяҷонам паст шуд, ман метавонистам оромона ба тамошои сцена сар кунам ки моҳи пурра партавҳои нуқрафоми худро ба оби он пошида ҳамчун як оинаи азими ҳаракаткунанда медурахшид. эҳтимол меҳмонхонаи Каптал нағз буд, аммо онро ҳаргиз зебо ва бароҳат номидан мумкин набуд. моро дар хоначаи хурдакка ҷой доданд ки пасмондии шам ба он равшанӣ хира мепошид. хонача чунон танг буд ки барои гузаштан яке аз мо бояд дар рӯи кад менишастем. вале ман қарор додам ки ҳоло ҳам умедҳо барбод нарафтанд ва бо ҳамин фикру хаёл хобам бурда мондааст. боби 12 ҷустуҷӯ. рӯзи дигар аз пагоҳи ба номи модарам барберин ба мактубнависӣ сар кардам. ман бояд ба вай ҳама чизи фаҳмида гирифтагиамро хабар медодам ва маълум шуд ки навиштани он кор чандон осон набудааст. ҳамто навиштан мумкин набуд ки шавҳараш мурдааст. ӯ ба шавҳари пираш самимона дилбастагӣ дошт. онҳо солҳои зиёд ба ҳам зиндагӣ карда буданд ва агар модарам медид ки ман ба ғаму ғуссаи ӯ шарик намешавам, аз ман бисёр хафа шуданаш мумкин буд. будагига ман маъюсӣ ва умеду орзуҳои навамро ба вай хабар додам. ман аз ӯ хоҳиш намудам ки дар сурати ба вай мактуб навиштан оилаи ман дарҳол моро огоҳ кунад ва аз ҳисоби ба ман ба Париж ба меҳмонхонаи Каптал хабар диҳад. баъд ман қарор додам ки Пер Акенро ҳатман рафта хабар гирифтам, ба вай салом ва бӯсаҳои меҳрубонони Лиза ва Алексисро расонам ва аҳволи зиндагии онҳоро маълум кунам. ман ба назди Акен рафтам. вай аз остона истода ба ман даст дароз карда гуфт: писараки азизам, Реми нағзи ман,
маро бусида гуфт вай ман аҳволи зиндагии Лиза ва Алексисро як ба як ба ӯ нақл намудам, вале вақте ки ман сабаби интернетро дида натавонистам ба ӯ гуфтанӣ шудам. Вай гапи маро бурда гуфт: аз падару модарат чӣ хабар? Магар шумо хабар доред? Он гоҳ вай ба ман гуфт ки 2 ҳафта пеш Барберен ба назди омада буд. Барберен мурдааст гуфтаман. Чӣ бадбахтие! Акен гуфт ки Барберен дар куҷо будани маро донистанӣ шуда назди ӯ омадааст. вақте ки Барберен ба Париж меояд, дар навбати аввал ба хонаи Гарафоли рафта яқинан ӯро намеёбад. Он гоҳ вай ба музофот ба ҳамон ҷо меравад ки Гарафоли маҳбус ва Гарафоли мегӯяд ки пас аз мурдани Виталис боғбони маро ба оилаи худаш гирифтааст. Барберен ба Париж баргашта Акенро ҷустуҷӯ карда онро меёбад. вай аз Акен мефаҳмад ки ман дар Франсия саёҳат карда гаштам ва агар дар айни замон дар куҷо будани маро муайян гуфтан мумкин набошад ҳам, аммо дилпурона гуфтан мумкин ки дер ё зуд ба назди ягон фарзанди он меравад. Барберен ба номи ман ба Дрези, Варс, Эсян ва Сан капитан мактуб менависад. ман дар Дрези мактуби ӯро гирифта натавонистам. шояд пеш аз расидани мактуб ман аз он ҷо рафта будам. Барберен дар хусуси оилаи ман ба шумо чӣ гуфт? ҳеҷ чиз, дурустиаш хеле кам. падару модари ту Барберенро ёфтанд. Барберен бошад аввал Гарафоли, баъд маро кофта ёфта тавонист. онҳо албатта ба меҳмонхонаи Каптал муроҷиат мекунанд. бинобар ин ҳоло дар ҳамон ҷо истиқомат кардан гир. ин суханон ба ман хеле писанд омаданд ва гашта димоғам чоқ шуд. боқимондии вақт дар гуфтугӯи аҳволи оилаи Лиза, Алексис ва фалокати дар конрӯйдодагӣ гузашт. чӣ воқеаи даҳшатовар гуфт. Алекси бечора, оҳ агар боғбон мондан мегирифт хеле нағз мебуд. ҳама давра бармегардад. гуфтам ман дар интизори чунин лаҳзаи нағз. гуфт Матия вақте ки мо ба кӯча биромадем. агар мо дар Шаванон ва Дрези ва аз Дреза ба Париж камтар пул кор мекардем, мо ба Париж пештар омада Барберенро зинда меёфтем. гапат ҳақ, ман худам хафа ки дер мондем. маро таъна накунӣ ҳам мешавад. ман туро таъна кардани нестам Матия. агар ту намешудӣ ман ба Лиза зоча тақдим карда наметавонистам ва мо ҳоло дар Париж як тин дар киса намедоштем. худ модоме ки ман ҳамон вақт ҳақ будам, ҳоло ҳам дилат аз ман пур бошад. илова бар ин барои мо ғайр аз кор кардан дигар илоҷе нест. ман дар Париж худамро дар хона бар ин ҳис мекунам ва бисёр ҷойҳои нағзро медонам. дар ҳақиқат ӯ ҳамаи ошхона, майдон, қаср, танкочаҳоро нағз медонист ва то бегоҳ мо 14 франк кор кардем. ба ҳамин тариқ аз байни 3 рӯз гузашт. оқибат рӯзи 4 соҳиби меҳмонхона ба ман мактуберо дод. ин ҷавоби модарам Барберен буд. дурусттараш ҳамон ҷавобе буд ки бо хоҳиши ӯ навишта буд, зеро худи вай на хонда метавонист, на навиштан. дар мактуб гуфта шуда буд ки модарам Барберен якчанд рӯз пеш аз мурдани шавҳараш аз вай мактуб мегирад ки ҳоло онро ба ман мефиристад, чунки дар он доир ба оилаи ман маълумот аст. зудтар фарёд зад Матия. мактуби Барберенрохон. ман дар ҳолате ки дидам аз тапидан монда буд ба дастам меларзид. мактубро кушода хондам. завҷаи азизам, ман касал ҳастам ва сари похестанамро худо медонад. мадорам намондааст. набошад чӣ тавр касал шуданамро менавиштам, вале шитобидан лозим ва чизи асосиро хабар доданам лозим. вақте ки ба Лондон, Линкольнс Ин, сквери Грин, контори Гресс ва Гелли мактуб навис. гуфтугои Реми ба ҳамин одамон супорда шудааст. дар хусуси он ки ба Реми чӣ шудааст, аз боғбони пир ки фамилияш Акен буда ҳоло дар Париж мебошад фаҳмида метавонӣ, вале то будани ман ҳеҷ кор накун. дафъаи охирин туро мебосам. Барберен. Матия аз ҷой ҷаста хест. ба Лондон меравем. ман аз ин хабари ба мактуб хондан чунон ба ҳайрон монда будам ки ба Матия нигариста дар хусуси чӣ гап задани ӯро намефаҳмидам. агар Барберен навишта бошад ки ҷустуҷӯ карда ёфтани ту ба контори англисӣ супорда шудааст, гапашро давом дода гуфт, пас маълум мешавад ки падару модари ту англис буданд. агар онҳо франсуз мебуданд ба юристҳои Англия намесупурданд ки кӯдаки гумшударо ба англиски супориданд. модоме ки ту англис ҳастӣ, ба Англия рафтан лозим. барои ёфтани падару модарат ин ягона илоҷи дуруст мебошад. балки беҳтараш ба он юристҳо мактуб нависем. барои чӣ? аз мактуб навиштан дида ба худашон гапзанон кардан беҳтар аст. мо 43 франк дорем. ин пул барои ба Англия рафтан мерасаду боз зиёдатӣ мекунад. дар Булоне ба киштие савор мешавем ва он моро рост ба Лондон мебарад. магар ту пеш аз ин ба Лондон рафта будӣ? ту нағз медонӣ ки нарафтам. вале дар цирки гасро 2 масхарабоз кор мекард. онҳо англис буданд. онҳо ба ман дар хусуси Лондон нақлҳо мекарданд ва баъзе калимаҳои англисиро ёд доданд, то ки Гасо бибӣ ба ҳар ош қатиқ шуданро нағз медид. гапи моро фаҳмида натавонанд. ман дар Лондон роҳбалади ту мешавам.
манам аз виталис забони англисиро камтар ёд гирифта будам. дуруст, лекин ту дар ин 3 сол эҳтимол ҳамаашро фаромӯш карда бошӣ. ман бошам ҳоло дар хотир дорам, манам мебинӣ. баъд бо як сабаби дигар ман мехоҳам ҳамроҳи ту ба Лондон равам. кадом сабаб? агар падару модари ту дар Париж биёянд, мумкин ки маро ҳамроҳшон набаранд. лекин агар ман ба Лондон равам, гардонда фиристодани он маро раво намебинанд. ин сабаб барои ман басе асоснок намуд. ман ҳамондам розӣ шудам ки ҳамроҳи Матия ба Лондон равам. баъди 2 дақиқа мо аллакай даҳони халтаҳоамонро баста поён фаромуда ба сафар тайёр шудем. вақте ки соҳиби меҳмонхона моро дида бо оҳанги гиромез гуфт: магар игитҳои нағз омадани падару модарашон дар ин ҷо интизор намешаванд? охир ин хеле ақлона мебуд. ғайр аз ин, падару модаратон ба чашми худ медиданд ки дар ин ҷо чӣ гуна дар ҳаққи писаронашон ғамхорӣ мекарданд. вале суханпардозҳои ӯ моро аз роҳ гардонда наметавонист. ман пули ҷойхобро дода зуд ба кӯча баромаданӣ шудам, ки дар он ҷо Матия ва Капи маро мунтазир буданд. адресатон чӣ? пурсид пирзан. ман адреси кантори Гросс ва Гелиро ба дафтари ӯ навиштам. ба Лондон, фарёд зад вай. ҳамин хел бачаҳо ба Лондон мераванд, ба саёҳати дуру дарози баҳрӣ мебуранд. барои аз Париж то Булони расидан 8 рӯз роҳ гаштан лозим буд. мо дар ҳама шаҳрҳои калони сари роҳ барои якчанд тамошо дода зиёд кардани пуламон камтар меистодем. дар роҳ Матия ба ман калимаҳои англисӣ ёд медод, зеро ман ба ташвиш афтода будам. вақте ки мо ба Булон расидем, дар кисаи мо 32 франк буд ва мо ин пул барои то Лондон расидани мо мерасиду зиёдатӣ мекард. киштӣ рӯзи дигар соати 4 пагоҳӣ ба Лондон равона шуд. соати 3 мо аллакай дар саҳни киштӣ будем ва кӯшиш намудем дар паси тӯдии қутиҳое ки моро як қадар аз шамоли хунук ва серрутубати шимолӣ мудофиа мекард, ҳарчи дурусттар ҷой гирем. садои нохуш баланд гардид. арғамчиҳо кушода шуданд ва мо ба роҳ баромадем. роҳи ватани маро пеш киштем. ман аксар вақт ба Матия ҳикоя карда мегуфтам ки аз қайиқсаварӣ дида чизи фораме нест. ором рӯи об шинок намуда ҳатто ҳаракати онро ҳис намекунӣ. ҳақиқатан ин мисли орзу нағз аст. Матия ки кайҳо боз хомӯш менишаст, якбора аз ҷояш ҷаста хест. ба ту чӣ шуд? аҳволам бад шуд истодааст. ҳама чиз дар атроф рақсида истодааст. чашматро об бурда истодааст. ҷин задааст. шояд ҳаминтар бошад. Матии бечора чӣ азобҳое накашид. ана мо ба Англия расидем, гуфтам ман ба Матия, вале ӯ аз ин навигирӣ асло хурсанд нашуд ва дар саҳни кишта дароз кишта ҷавоб дод: мон ки хоб кунам. ман ҳангоми сафар худро хеле нағз ҳис мекардам. барои ҳамин хобидан намехостам. ниҳоят киштӣ ба бандар расид. мо ба Лондон омадем ва ба сели одамоне ки ба мо нигоҳ карда вале гам намезданд ба соҳил фуромадем. вақти ба кор омадани забони англисӣ ту расид, гуфтам ман ба Матия. Матия зарре ҳам нашармида бо марди фарбеҳе ки риши сух дошт наздик шуд ва кӯлоҳашро аз сар гирифта бо одубона боғи гиринро пурсид. ба он ҷо рафтан осон, аз кӯчаи соҳили Темза рафтан лозим будааст. вале он вақтҳо дар Лондон ба қадди соҳил кӯчае набуд. хонаҳо қариб дар лаби дарё меистоданд ва мо ноилоҷ будем аз кӯчаҳои мутавозии Темза гузашта равем. Матия хост занг занад, вале ман дастиро доштам. ба ту чӣ шуд? ранги рӯят сабсифед кандааст. каме сабр кун, худро ба даст гирам. вай занг зад ва мо даромадем. ман чунон дар изтироб афтода будам ки асбобу анҷоми атрофамро дуруст фарқ карда наметавонистам. мо дохили идорае шудем ки дар он ҷо якчанд кас барои стол хам шуда кимчиҳо менавиштанд. Матия ба яке аз онҳо муроҷиат намуд, зеро маълум буд ки гуфтугӯро ман ба ӯ супурда будам. вай якчанд маротиба калимаҳои оила, бача, барберен ро такрор намуд. ман сарфам рафтам ки вай ба онҳо мефаҳмонад ки ман ҳамон бачаам ки оилаам ҷустуҷӯи маро ба барберен супурда буд. он кас ба ман ва Матия бо диққат нигоҳ кард ва аз ҷояш бархост ки маро ба хонаи дигар барад. мо дар кабинет даромадем ки он ҷо пур аз китоб ва коғаз буд. дар паси столи хотнависӣ ҷанобе менишаст. ҷаноби дигаре дар тан мантия, дар сар парик, халтаҳои бисёри кабуди пур аз ҳуҷҷат дар даст ба вай гуфтугӯ мекард. шахсе ки моро ба кабинет давад ки будани моро фаҳмонд дод ва ҳардуи моро то сари помо аз назар гузаронанд. кадоми шумо барберен тарбия кардагӣ? бо забони франсузӣ пурсид ҷанобе ки дар паси столи хатнависӣ навишта буд. ман дидам ки вай ба забони франсузӣ гап зада метавонад. худро далерис карда пеш баронд. маро барберен дар куҷо? вай мурд. вай баргашта нигоҳ кард ва он марде ки дар сар парик дошт халтаҳоро гирифта аз кабинет баромад. шумо ин ҷоро чӣ тавр ёфта омадед? марде ки бори аввал ба мо муроҷиат намуд пурсид. то Булони пиёда, аз Булони то Лондон ба киштӣ омадем. мо навакак аз киштӣ фуромадем. аз куҷо донистед ки ба ин ҷо омаданатон лозим аст? ман кӯшиш менамудам тамом воқеаро ҳарчи кӯтоҳтар нақл кунам. ин бача кист? ба ноги Перо Матияро нишон дода пурсид.
گویا میخواست او را سراغ کرد. جوره رفیق و دادن من خیلی خوب. یگان شناس تصادفی بوده که در مسافرها با هم واخوردگی است. همتونه دوریدن نهایت مهربان و دوست دارم. او هیچ جای شوخی نمیکنم. به نظرم برای پرسیدن همون سوالی که مرا آرام نمیگذاشت لحظه مناسب رسید. گوید که اویله من در انگلیس زندگی میکنم. بله، به هر حال در عین زمان در لندن زندگی میکنم. پس من آن را دیده میتونم. دیر نگذشته به نزد اویلتون میروید. شما را سوال کرده به آنجا میبرند. وای زنگ زد. لطفاً باز یک سوال دیگر جواب دید. من پدر دارم. من کلمه پدر را به زور به زبان گرفتم. نه فقط پدر، بلکه هم مادر، هم برادر، هم خواهرها دارید. او جناب درک شده شد و من در دیدن کردن را قطع کردم. من فقط با چشمان پراشک و مات نگریستم. جناب به پیرمردی که از در اومد با زبان انگلیسی مراجعت نمود و من فهمیدم که وای به پیرمرد فرمود ما رو گسیل نماید. ما از جای برخاستیم. ها و من روی آوردم. جناب تماما از خاطرم برآمده است. گویم که فامیلی شما دریسکول می باشد، یعنی فامیلی پدر شما همین است. اگر فرصت میافتم به چهره بیزیبش نگاه نکرده بیشوبه خود را به گردن او میپرستم، ولی او با دست در را برای ما نشان داد. ما برآمدیم. باب 13. اویلی دریسکول ها. پیرمردی که به خانه پدر و مادرم برده رساندن من به وی سپرده شده بود مردی پستکی لاغر بدن و روی سیراجینگ بود. او در تن فرک روغن‌آلود و در گردن گالستوک سفیدی داشت. وقتی که ما به کوچه برآمدیم او سخت دستانش رو با هم مالیده بغم پنجه‌اش رو خیس کننده لگد هوا دادن گرفت. گویا موزه های کهنه‌اش رو از پا کشیدن پرتافتن میخواست. وی سرش رو بلند برداشت و با مثل آدمی که دور دراز در یک جا نشسته است یک چند بار چخور نفس گرفت. وی به این کارش گفتن میخواد که از اینجا بوی فورا میاد. گفت به من ماتیا با زبان ایتالیایی. پیرمرد به من نگاه کرد و یگان دنگم نزده بالابانش پیس گفته که چی باز صدای عجیبی برآمد. از افتش این همان معنی را داشت که برای گم نشدنمان از او خفا نمانیم. ما به زودی به کوچه کلام برآمدیم. پیرمرد فایتونی را نگاه داشت. فایتونچی به جای در روی کوزله نشستن راست میایستاد و اسب را از بالای آن اداره میکرد. بعدتر من فهمیدم که این خیلی فایتون کیب ندارد. پیرمرد ما رو به فایتون سوار کرده. به فایتونچی از تیرچی خورده که در قسمت بالایی فایتون برده بود و مناقشه سر کرد. نهایت پیرمرد پول فایتونچی را که یک زل غرغر میکرد داد و از کیف فرو آمد و باز پیس گفت. ما فهمیدیم که وای به ما تکلیف میکرد که از پسش شویم. ما خود را در بین تومان در قد کوچه افلاس دیدیم. در رو برای ما دکان چراغان واقع گرده بود که روشنی گاز با آینه زرحل و شیشه های خیره‌دار عکس انداخته از بین تومان گذشته کوچه را روشن میکرد. این میخانه بود و در آنجا هر خیل عرق میفروختند. پیس تکرار میکرد راه بلد ما و ما همراهی او به میخانه درآمدیم. من هیچگاه این گونه حشمات را ندیده بودم. در چهار طرف آینه زرحلکاری و پیش دکانی نقطه‌تون میستاد. تنها آدمانی که در نزد این پیش دکان یا به دیوار یا چلک‌ها تکیه کرده میستند سر و لباس کمبغلان داشتند. با پایهای لوچی افلاسشان گویا روغن سیاه مرده بودند که هنوز نخشکیده بود. راه ما به پیش دکان نقطه‌تاب نزدیک شده فرمود که به وی یک استکان مایع سفید فارمی خوشبو دهند. وی آن را چنانه که چند پیش از این تومان را فرو میبرد حریصانه نوشید و به شخصی که به او استکان داده بود به گپ درآمد. از گفته‌های وی پر بردن ممکن بود که وی خواهش نمود که به او راه را نشان دهند. عاقبت ما باز از پس راه بلندمان روان شدیم. عاقبت ما به صحن حوله که در میان جای آن کلمک خورده بود ایستادیم. انا حوله شیر سرخ. من چنان در هیجان بودم که چطور گشاده شدن دری و تق کردگی به خاطرم نیست، ولی برابری به خانه وسیع درآمدن که آن را لامپا و علاوه آتشدان روشن میکرد خاطره های من روشنتر میگردند. در نزد آتش در روی کرسی خسین پیرمرد ریش سفیدی و مثل هیکل چوبینی بی حرکت می‌نشست و در سر کله‌پوش سیاه داشت. در پس استال مرد تقریباً 40 ساله چشمانش عاقلانه ولی چهرهش نه چندان دلنوازی خشمگین که در بر کاستومی مخملین خاکستر رنگ داشت و زنی می نشست که موی مخملین کشادگی برای رویمال رخرخ صلیب شکل بسته‌اش آویزان بود. از نگاه زن بی پروایی و فارغ بالی هویدا بوده حرکتهایش بی قید و سست بود. با وجود این وی در جوانی ظاهرا خوش‌رو بود است. در خانه باز 4 کودک دیگر هم بودند، 2 پسر و 2 دخترچه. همه آنها معلم‌موی بودند و موی سرشان مثل موی مادر
ранги зағирпоя дошт. Калонтари писарбачаҳо тахминан 11-12 сола. Духтарчаи асама хурдӣ зиёда аз 2 сол надошт ва ҳанӯз гаванг мекашид. То гапро тамом кардани роҳбаландамон аз идораи Грен ва Галли ман ҳамаи онҳоро аз назар гузарондам. Чӣ гуфтани оро ман қариб намешундам. Дурусташ намефаҳмдам. Фақат фамилияи Дрискол, фамилияи ман чӣ тавре ки дар он ҷаноб дар идора ба ман гуфта буд ба гӯшам расид. чашмони ҳамашон ҳатто чашмони пирамарди беҳаракат ба Матия ва ман духта шуданд. Танҳо духтарчаи асама хурдакак ба капи овора буд. Кадоматон Реми? Пурсид ба забони французӣ марди костюми бахмалини хокистаррангпӯш. Ман як қадам пеш доштам. Ман кани писарам падарро оғоз кун. Ман пештар дар бораи ҳамин лаҳза фикр карда ба худ тасаввур менамудам ки бо кадом эҳсосот худро ба оғӯши падарам ҳаво медиҳам. Аммо акнун чунин дар дили ман набуд. Вале ман наздик рафта ӯро бусидам. Ана бобом, модар, додар ва хоҳаронам. Ба капаш давом намуд ӯ. Пеш аз он ки ҳама ба модарам наздик шуда ӯро оғӯш намудам. Вай рӯяшро дошт ки ман ӯро бибусам, вале худаш маро набусид ва фақат як-ду сухан гуфт ки ман маънои онро нафаҳмидам. дасти бобоятро фишур, вале эҳтиёт бош ки вай фалаҷ аст, гуфт ба ман падар. Ман ба додарҳо ва хори калонаам даст додам. вақте ки хостам хоҳарчии хурдиамро бардорам, вай маро тела дод, чунки тамоман диққаташ ба капи банд буд. ман ба ҳар кадоми онҳо наздик рафта аз худам оташӣ мешудам. ин чӣ гап? аз он ки дар оилаи худат мебошӣ зарраи хусандӣ ҳис намекунӣ. ман падар, модар, бобо ва додару хоҳар дорам. оқибат мо дар як ҷо мебошем. ман бошам тамоман бепарво ҳастам. ман дақиқаро ба ниҳоятӣ бетоқатӣ мунтазир будам. ман аз фикри он ки оқибат соҳиби оила ва падару модар мешавам, онҳоро дӯст медорам ва онҳо маро дӯст хоҳанд дошт. аз хурсандӣ қариб девона мешудам. дар амал чӣ? ман худамро хиҷолатманд ҳис менамудам. ба онҳо кунҷковона нигриста дар дил зарраи ҳиззи навозиш ҳис намекардам. як даҳан гапи меҳрубонона гуфта наметонистам. нахоҳад ман ин қадар сангдил ва сазовори доштани оилаи худ набошам. вале ба ман фурсате надоданд ки ба фикру хаёли худ банд шавам. ин кист? пурсид падарам Матияро нишон дода. ман ба вай фаҳмондам ки ману Матия ҷӯраҳои ҷонӣ ҳастем ва мо якдигарро ниҳоят дӯст медорем. эҳтимол ҷои навро дидан хоста бошад, гуфт падарам. ман хостам гапи ӯро рад кунам, вале Матия пештаҳсӣ кард. гуфт ҳақ гапатон. барберен дар куҷост? ҷавоб дод мадарам. барои чӣ вай ҳамроҳи шумо наомад? ман гуфтам ки барберен мурдааст ва ба Париж омада. дар бораи падару модарам чизе фаҳмида натавониста бисёр хафа шудам. ту забони англисиро намедонӣ? пурсид падарам. не, ман забони франсузиро медонам. сони хоҷаине ки ба барберен ҳамроҳи зиндагӣ мекард забони итолиявиро ёд дод. виталис, шумо ӯро медонед? ҳа, вақте ки ман ба Франсия рафта будам, барберен дар бораи вай ба ман нақл карда буд. аммо ту эҳтимол донистан хоҳӣ ки барои чӣ мо 13 соли расо дар пеи ҷустуҷӯи ту нашудем ва барои чӣ якбора фикре ба майни мо омаду ба барберен муроҷиат кардем. албатта ин ниҳоят шавқовар аст. ба оташ наздиктар шин, ҳаминашро ба ту мегӯем. ман халтаро аз пуштам гирифта ба ҷои нишон додааш нишастам, вале вақте ки ман пойҳои тарамро ба оташ дароз кардам, бобои ҳарфе нагуфта ба тарафи ман туф кард. дар ин дам афтиё ба гурбаи пири ғазаболуд монанд буд. ман дарҳол фаҳмидам ки ин ба ӯ маъқул нест ва пойҳоямро кашидам. ба ӯ аҳамият надеҳ, гуфт падар. муосифет дар назди оташ нишастани одамонро нағз намебинад, вале агар ту хунук хӯрда бошӣ, гарм шудан гир. ба вай эътибор накун. ту писари калони мо ҳастӣ. ба гапаш давом намуд падарам. вақте ки ман бо модари ту хонадор шудам, як духтар умед дошт ки ман ӯро ба занӣ мегирам ва дар дили ӯ нисбат ба рақибаш оташи кинӯ адоват баланд шуд. аз мо қасос гирифтани шуда туро дуздида ба Париж бурда ба кӯча мепартояд. мо албатта ғайр аз Париж дигар ҳама ҷоро кофтем, зеро гумон намекардем ки туро ба Париж бурданд. мо гумон мекардем ки ту ҳалок шудӣ ва агар ҳамон зан 3 моҳ пеш касали сахт шуда пеш аз маргаш ҳамаашро ба мо намегуфт, мо ҳеҷ гоҳ туро намеёфтем. мо дарҳол ба Франсия рафтем ва ба комиссари ҳамон маҳалле ки туро ба он ҷо партофта буданд муроҷиат кардем. дар он ҷо ба мо гуфтанд ки туро барберен ном гилкоре тарбия гирифтааст. ман ҳамон замон ба шавонон рафрон шудам, вале маълум аст ки барберен туро ба мусиқанавози сайёр Виталис дода будааст ва ту бо ӯ дар Франсия оварагардӣ мекунӣ. азбаски ман дигар вақти зиёд истода наметонистам, корро ба барберен супурдам ва барои то Париж рафтан ба ӯ роҳпурӣ додам. ман аз ӯ хоҳиш намудам ки туро ёфта ҳатман ба кантори Грес ва Галли хабар диҳад. ман ба барберен адреси лондонии худро дода наметонистам, чунки оилаи мо дар ин ҷо фақат зимистон зиндагӣ мекунад. мо савдогарем ва дар фаслҳои гармои сол молу чизамонро ба аробаҳо бол карда сар то сари Англия ва Шотландия мегардем. ана бар ҳамин тариқ писарам, баъди 13 сол оилатро боз ёфтӣ.
ман мефаҳмам ки ту каме рамидаӣ, ту моро намедонӣ. аз оберо ки мо гуфтугӯ мекунем намефаҳмӣ, чуноне ки забони туро намефаҳмем, вале умедворам ки ба зудӣ ба мо одат карда меравӣ. ҳоло ки ман нақли падарамро бо диққат гӯш мекардам, модарам барои стол дастархон паҳн карда табақчаҳои гулҳои осмонирангдоштагӣ ва табақчаи фулузиро ки дар он порчаи калони гӯшти серравғани гов бо картошка буд гузошт. шумо эҳтимол хеле гуруснед бачаҳо? пурсид падар аз ман ва матия рӯй гузонд. матия ба ҷои ҷавоб додан данҳои сафедашро дурахшонид. набошад биёед ба сари стол нишинем, гуфт падарам. падарам пеш аз он ки ба стол нишинад курсии бобоямро ба стол наздик овард. баъд пушташро ба оташ гардонда гӯштро бурида майда кард ва ба ҳар кадомо як порчаи калон гӯшт ва картошка дод. агарчи ман ҳеҷ гуна тарбия нагирифта бошам ҳам, аммо ба ҳар ҳол ба даст хӯрохӯрдани додару хоҳари калониамро дида ҳайрон шудам. онҳо панҷоҳашонро ба даруни хӯриш андуғотонда мелестанд ва на падар на модар ба ин аҳамият намедоданд. бобоям бошад тамоман ба хӯрохӯрӣ банд буд ва ягона дасти сиҳаташ бист аз табақча ба сӯи даҳанаш рафта меомад. агар ягон бурдаро аз панҷоҳаш дар ҷонаш меафтонд, бародаронам ба вай механданд. ман фикр кардам ки баробари тамом шудани хӯроки шом ҳамон бегорҳо дар назди оташдон мегузонем, вале падарам гуфт ки рафиқонашро интизор аст ва барои ҳамин хобидан лозим. ӯ шамро ба даст гирифту ману матияро ба мадон дар шафати хонаи мо таомхӯрдагӣ буд гирифта бурд. дар он ҷо ду аробии болопӯши калоне меистод ки ба ин хел аробаҳо одатан савдогарони сайёр мол бор карда мегарданд. вай дари яке аз аробаҳоро кушод ва мо ду кати болои ҳам ҷойгистарӣ дидем. мана ҷойи хоби шумо, гуфт падарам. ба ҳузур хобидан гиред. маро оилам оилаи дистголҳо ана ҳамин тавр пешвоз. боби 14. ман аз кору кирдори падару модарам ба даҳшат меафтам. падарам шамро монда рафт, вале аз берун дари аробаро қулф кард. ба ҷуз хобидан мо дигар илоҷе надоштем ва ҳатто ҳамешагӣ бар ин гап назада ба таассуроти худро ба ҳам баён накарда хобидем. шабат хуш реми, гуфт матия. шабат хуш матия. матия ҳам ман бар ин ҳафсалӣ гап зан надошт ки аз ин ман хеле хурсанд будам. хобат набурдааст? пичирот зада гуфт ӯ. не, то бад нест чӣ? не, ман худамро нақс ҳис мекунам. ҳоло ҳам дар баҳрбурдагӣ бар ин ҳама чиз дар зери поям алвонш ходису аст. вале магар сабаби набурдани хоби матия дар ҳамин буд? аниқтараш ба хоби ӯ ҳамон фикрҳои халал мерасонд ки маро ҳам хобидан намемонд. ману вай дӯсти хеле қарин будем. вай маро аз сидқи дил дӯст медошт ва аён буд ки ба тақдири ман бепарво шуда наметавонад. хобам намебурд, вақт мегузашт, вале азбаски наздикои соати манора набуд, ман вақтро муайян карда наметавонистам. ба нохост ман дар ҳамон дари мадон ки ба кӯча кушода мешуд садои баланди тақтақзаниро шунидам. якчанд бор ба фосила тақтақ карданд. сони ба аробии мо рӯшноӣ даромад. ман дидам ки падарам ба мадон даромад. дари тарафи кӯчаро зуд ва хомӯшона кушод. сони ду мардро ки дар пушт тойҳои варзин доштанд ба дарун гузаронда пештаре бар ин онро хомӯшона пӯшид. вай ангушташро баланд гузошта ба дасти дигараш ки фонусчии махфиро медошт аробии моро нишон дод. ин эҳтимол чунин маънӣ дошт ки ғавғо бардоштан лозим нест, вагарна моро бедор кардан мумкин. ин ғамхорӣ маро барақат овард ва ман хостам ки ба вай фарёд зада гӯям ки нахобидам, вале барои он ки мабодо ӯро ба ғазаб наорам хомӯш кардам. падарам ба фуровардани тойҳо ба он ду мард ёрдам дод. баъд баромада ба ким куҷо рав ва дере нагузашта бо модарам гашта омад. ҳоло ки модарам чизҳои овардагиро тез ба тойҳо мебаст, падарам дар як даст гӯшаи мадон регро аз як тараф кашидан гирифт. аз зери реги хушк ки рӯи фаршро мепӯшид даричае баромад. падарам даричаро бардошта тойҳоро ба он ҷо фуровард. модарам бошад бо фонус равшанӣ мекард. ӯ тойҳоро фароварда боло баромад. даричаро маҳкам карда болои онро бо рег пӯшонд. вақте ки вай корро ба охир расонд, тарқишҳои дарича тамоман ба чашм наменамуданд. баъд онҳо пахоли дар рӯи фарши мадон хобидаро ба рӯи рег тит карда баромада рафтанд. вақте ки онҳо дари мадонро маҳкам карда ба хона даромаданд, ба назарам чунин намуд ки матия ҷунбида сарашро ба болиц гузошт. ман аз шуқури қулф бедор шудам. дари аробии мо кушода шуд. ба гумонам ки падарам барои бедор кардани мо омадааст. чашмонамро пӯшидам ки ӯро набинам. додара дарро кушод, гуфт матия. вай аллакай монда рафт. мо аз ҷоймон хестем. матия ҳамеша бар ин аз ман пурсид ки ман нақс хуб кардам ё не. ман дар назди худ аз ӯ ягон савол надодам. вақте ки ӯ ба ман нигарист, ман чашмамро ба дигар тараф
دوختم. ما با اشخانه درآمدیم. در آنجا نه پدرم بود نه مادرم. بابایم گویا بیگاه باز بعد از جاش نجونده باشد پیشتره بریم در نزد آتش می نشست. خواهر کلانی هم که این نام داشت روی استار را تازه میکرد. دادر کلانی هم علم باشد خانه میرفت و من نزدیک رفتم که به آنها سلام کنم، ولی آنها کار خود را دوام داده به سلام من جواب ندادند. آنگاه من به بابایم نزدیک شدم، ولی او مرا نزدیک شدن نمانده دیروزه بریم به طرفم توف کرد و من در حال ایستادم. پرس که امروز ساعت چند پدر و مادرم را میبینم. خواهش کردم از ماتیا خواهشی مرا اجرا نمود و بابایم زبان انگلیسی را شنیده نرمتر شد. چهرهاش قدر شده شد و جواب داد. چی میگوید؟ پرسیدم من. میگوید که پدرت برآمده رفتگی و تو بگاه نمیآید. مادرت خوابیده است. ما باشیم میتوانیم بیرون برآمده سیر و گشت کنیم. و یگان چیزی دیگر نگفت. نمیدانم که گپ‌های دیگرش را درست فهمیدم یا نه. هر چیزی که فهمیده باشی گوی. وای گفت که هر یک چیزی قلای آمده را از دست دادن ما لازم. نه، باز اضافه نمود. نصیحتی مرا گوش کن. از حسابی احمقان زندگی کردن لازم. احتمال بابایم فهمید که ماتیا گپ‌های را به من گفت، زیرا وای با دست سیاهش طور اشاره نمود که گویا یگان چیز را به کیسه‌اش میانداخته باشد و چشمک زد. رفتیم. گفتم من به ماتیا. 2-3 ساعت در گرد اطراف حولی شیر سرخ سیر و گشت نمودیم و ترس آنکه راه را گم نکنیم دور نمیرفتیم. روزانه محله بوسنال گرین از دیروزه دیده باز هم به نظرم نفرت آورتر نمود. آثار قشاقانه‌اش از حد زیاد در خانه‌ها و آدمان تمغه خود را گذاشته بود. من و ماتیا همه جا را خاموشانه از نظر گذرانده بعد برگشته به خانه درآمدیم. ما از دست یکدیگر داشته یک دم گام نزده پهلو به پهلو راست گشته کجا رفتن ما را نمیدانستیم. کجا میروی؟ با اضطراب گفت پرسید ماتیا. خودم نمیدانم. به یگان جا میرویم که بیمارا گفتگو کرده توانیم. من بسیار چیز را به تو گفتنی هستم، اما در اینجا که آدم بسیار است گفته نمیتوانم. بجز این باغ برای صحبت ما جای بی‌خطر یافتن مشکل بود. تو ماتیا عزیز میدانی که من تو را چطور دوست میدارم. گفتم من به رفیقم همین که ما به جای خلوت نشستیم و نیز میدانی که فقط از روی محبت از تو خواهش نمودم همراه من به لندن بیایی. برای همین باوری دارم که هرچی از تو خواهش کنم با دوستی من شوخی نمیکنی. عجب بی‌حق هستی، جواب داد وای تبسم کرده. تو میخندی که من گریه نکنم، اما این چی بدی دارد؟ من به تو گریه نکرده با کی گریه میکردم و زار زار گریسته خود را به آغوش او پفتم. حتی در وقتهایی که تماما تنها مانده بودم خودم به این گونه بدبخت حس نمیکردم. خوب گریه کرده کوشش نمودم که آرام گیرم. من ماتیا را به باغ برای آن آورده بودم که از تقدیر خودم شکایت کنم. من درباره خودم نه درباره او فکر میکردم. ماتیا گفتم من به فرانسه گشته رفتن لازم. چی از تو جدا شدم؟ هیچگاه. من پیشکی میدونستم که تو همین طور جواب میدی، ولی از هم جدا شدنمان لازم. به فرانسه یا ایتالیا رفت فرق ندارد به کجایی که روی، ولی در انگلیس نیست. تو چی کار میکنی؟ من در لندن مانده میگیرم، زیرا من باید همراه پدر و مادرم زندگی کنم. همه پولهای ما رو گیرو رفت. این طور نگوی ریمی. اگر به یکی از ما رفتن لازم باشد آنگاه رفتن تو لازم. برای چی من میرفتم؟ برای آنکه و خاموش گشت و نگاه سوال‌آمیزی من روی گرداند. ماتیا به من روی راست جواب ده. میرنجم. گفتن نترس. این شب نخوابیده بودی؟ دیدی؟ و چشمانش را بلند بست و با آوازی بلند گفت من نخوابیده بودم. چرا دیدی؟ همش را. و به چی قرار آمدی؟ همین خیلی قرار دادم که این مالها خریدنی بلکه دزدی بودند. پدرت در همان دو مرد آمادگی را برای آن جنگ کرد که در خانه را مانده در میدان را تق کردند و به این سوال آنها جواب دادند که از پسشان پلیسای پاییده ایستاده بود. تو خودت میبینی که رفتنت حتمی است. گپش را دوام داد. گفتم اگر رفتن من لازم باشد پس رفتن تو هم لازم. این برای هر دو ما حتمی است. با گپی من گوش دارو غمی مرا دوچند نکن. اگر ما در پاریس با گرفال وا میخوردیم و اگر او تو را به خانه خود گرفته میبرد، مگر تو میخواستی که من همراهت ایستم؟ تو حتما گپای حاضر به تو گفتی سادگی را میگفتی. ماتیا خاموش مینشست. مگر همین طور نه گپ زن. ممکن تو ترسی که من هم با بریده پرتافتن یالیق‌های مالی دوزی سر میکنم. دمشین ماتیا عزیزی من، دمشین. و من با دست رو از شرم صبح شدم پوشاندم. خیر
агар ту аз ваҷҳи ман тарсӣ ба гапаш давом кард Матия. Ман ҳам аз ваҷҳи ту метарсам ва барои ҳамин мегӯям ки биё ҳамроҳ ба Франсия ба назди модарат барберин, ба назди Лиза ва дӯстонат бармегардем. Ту рафта метавонӣ, ман бошам не. Инҳо падару модари мананд ва ман бояд ҳамроҳи он бошам. Падару модари ту, ин пири фалаҷ, бобои ту, ин зани дар бораи солхобида магар модарат? Матия ин тавр гап заданро ман ба ту манъ мекунам. Ту охир дар бораи падару модару бобои ман гап мезанӣ. Ман бояд онҳоро ҳурмат кунам ва дӯст дорам. бале, агар онҳо дар ҳақиқат падару модари ту бошанд, агар онҳо падари модари ту набошанд, агар он пирамард асло бобои ту набошад, магар он вақт ҳам ба иззату ҳурмат намудан ва дӯст доштани онҳо вазифадор ҳастӣ? охир ту нақли падарамро шунидӣ ку. нақли ту асло ягон чизро исбот намекунад. онҳо кӯдаконро гум карданд ва ӯ ҳамсоли ту будааст ва ӯро кофтуков карда дар рӯи сину сол кӯдаки мувофиқеро ёфтанд. ҳамаш ҳамин. ту аз хотир набарор ки писари онҳо дар Париж, дар ҳамон кӯча, дар ҳамон рӯзе ки барберин маро меёбад партофта шуда будааст. барои чӣ дар як рӯз ду кӯдакро дар як кӯча партофтан мумкин набудааст? магар комиссари политсия сабр карда Дрисколро ба Шаванон фиристода наметавонист? охир ин тавр ҳам шуданаш мумкин? не ин гапи беҳуда. шояд ман дуруст гап зада ва дуруст фаҳмонда натавониста бошам. эҳтимол каси дигар ба ҷои ман ҳамаашро нахстар ва равшантар фаҳмонда медод. не гап дар сари не. охир ба ҳамон эътибор деҳ ки ту на ба падарат ва на ба модарат зарраи ҳам монанд нестӣ. рӯи ту сиёҳ, додару хоҳаронат бошанд, ҳамашон диққат кун, ҳамашон маъламое мебошанд. боз як аҷоибот дар ин аст ки ин одамони камбағал барои кофтукови кӯдак аз куҷо ин қадар пули зиёд ёфтанд? ҳамин ин маро маҷбур месозад фикр кунам ки ту писари Дрискол нестӣ. ман нағз медонам ки ман беақлам. инро ҳама ба ман мегуфтанд. хай чӣ илоҷ? модаме ки калам мемехе бошад, аммо ту Дрискол нестӣ. набояд дар оилаи Дрисколҳо бимонӣ. агар ба ҳамаи нигоҳ накарда ту қарор дода бошӣ ки ҳамроҳи онҳо зиндагӣ мекунӣ, ман ҳамроҳи ту меистам. вале мо бояд ҳаминро ҳозир ба модарат барберин мактуб навишта илтимос намоем ки чӣ гуна будани парпечҳоеро ки туро ба онҳо ufта дода буданд айнан навишта фиристад. вақте ки мо ҷавоби мактубро гирифтем, ту дар ин бора аз падарат мепурсӣ ва он гоҳ мумкин аст ягон чиз маълум гардад. то он вақт ман ба ҳеҷ ҷо нарафта ҳамроҳи ту меистам. агар кор кардан лозим бошад, ҳамроҳ кор мекунем. боби 15. капи дуздӣ мекунад. мо фақат баробари шаб даромадан ба хона баргаштем. барои ношто якпорча нон харида тамоми рӯзро дар боғ гузарондем. падарам дар хона буд. модарам бошад тамоман ҳушёр шуда хеста мегашт. на падарам на модарам ба дуруд дароз бедарак шуда рафтани мо чизе нагуфтанд. баъд аз тамоми шом падарам гуфт ки ба ҳардуи мо гуфтугӯ карданаш лозим ва барои ҳамин моро ба назди оташнон таклиф кард. аз ин кори ӯ бобоям ба ки ҷои худро дар назди оташнон бадхашмона мудофиа мекард, норӯзиёна ғурғур кард. гӯед ки дар Франсия чӣ қадар пул меёфтед? аз ман пурсид падарам. ман ба саволи вай ҷавоб додам. пас шумо ҳеҷ гоҳ наметарсед ки аз гуруснагӣ мемуред? ҳеҷ гоҳ. пули меёфтагиамон на фақат барои зиндагиамон мерасид, балки мо ҳатто модагоҳ ҳам харида метавонистем. илова намуд Матия, ки дар бораи модагоҳе ки барои модарам харида будем нақл намуд. шумо шояд хеле истеъдоднок бошед, кани ҳунаратонро ба ман нишон дед. ман удро гирифта оҳангеро навохтам, аммо он суруди дӯстмедоштагии неополисини ман набуд. нағз гуфт падарам. Матия чӣ ҳунар дорад? Матия ҳам як оҳангро бо скрипка ва дигарро бо корнет навохт. оҳанги охирин боиси чапакзании пурғулғулаи бачагон гардид, ки онҳо моро иҳота карда гӯш мекарданд. капи чӣ? пурсид падарам. кани капи чӣ ҳунар дорад? ҳеҷ ақлам намегирад ки шумо маҳз барои дилхушии худ сагеро гирифта мегардед. вай ҳам як буда нони мехӯрдигашро худаш меёфтагист. ман аз истеъдоди капа хеле мефахридам ва бо хушандии ӯро маҷбур кардам ки якчанд найрангҳо нишон диҳад. вай ҳамешагӣ бар ин дар байни бачагон муваффиқияти калон пайдо кард. саги боақл будааст, ганҷи ҳақиқӣ, гуфт падарам. баъд капи аз афташ аз таърифҳои ӯ зарраам нафахрид. модом ки ин гуна ҳунарҳо доштаед, давом намуд падарам, ман чунин таклиф мекунам. вале пеш аз ҳама Матия бояд ҳал кунад ки оё барои дар Англия мондан ва ҳамроҳи мо зиндагӣ кардан розӣ ҳаст ё не. ман ҳамроҳи Рема мондан мехоҳам, ҷавоб дод Матия. ҳар куҷое ки ӯ равад, ман ҳам меравам. падарам албатта намефаҳмид ки Матия дар зери ин суханон чиро дар назар дошт ва аз ҷавоби вай хушҳол гардид. набошад ман таклифи худро мегӯям. ман одамони давлатманд нестем ва кор кардани ҳамамон лозим меояд. тобистон мо сар то сари Англияро дар мезанем
و بچگان مالهای ما را با کسانی مغمبر که رفته خرید کردن را نمیخواهند پیشنهاد میکنند. زمستان عادتا ما قریب بیکار هستیم. خیلی که ما در لندن زندگانی میکنیم، رمی و ماتیا در کوچه ها موسیقی نواخته گشتنشان ممکن است. من باور دارم که آنها مخصوصا وقتی که روزی ایدی تولید عیسی می‌دارد پول بسیار کار کرده میتونه. ولی اگر کپی با آلن و نت تماشا نشان دهد خیلی بیفایده نبود. کپی فقط به من برآمد میکند. در حال اعتراض نموده گفتم من، زیرا از کپی هرگز جدا شدن نمیخواستم. غم نخور و با آلن و نت برآمد کردن را هم یاد میگیرد و شما با دو گروه جدا شده زیادتر پول کار میکنید. باور کنید وای به من هیچ کار کرده نمیتوند و درآمدی من و متی هم کم میشود. ما با کپی خیلی زیادتر پول کار کرده میتونیم. دمشین گپی مرا برید پدرم. گپی من برای همه قانون قاعده های عالی ما همین. تو باید این قاعده ها را دیگرها برین رعایت کنی. من فهمیدم که اعتراض نمودن فایده ندارد و خاموش شدم. روزی دیگر از خودی پگاه با کپی مشغول شدن لازم اومد. من او را روی دست برداشتم. او را نوازشکارانه سیله نمودم و از بینیش بوسیده چیکار کردنش را فهمانده دادم. سگچه بیچاره به من نگریسته با دقت به سخنانم گوش میداد. من گردنبند کپی را به دستی آلن دادم. باز به وی نصیحت کردم، ولی کپی چنان با عقل و گپدارا بود که هرچند غمگین باشد هم ولی مقابلت نکرده از پس دادران من روانه شد. پدرم خواست که خودش منو ماتیا را به محله گشته برد که ما در آنجا نختر پول کار کرده توانیم. ما قریب سر تا سر لندن را طی کرده به همان قسم شهر آماده هستیم که کوچه های وسیع و خانه های با حشمتی زیبا داشت و گرد اطراف باغ احاطه کرده بود. در این کوچه های زیبا کمبغلان گرسنه اوریان نمی نمودند. در اینجا خانم های سیر و گشت میکردند که در سر و لباس های بکر و فر داشتند. فایتون ها را مثل آینه یلقاسی رفت آمد میکردند. با این فایتون ها اسبای نفت بسته شده بودند. آنها را فایتونچی های فربه و مویشان اپاک زدگی میراندند. ما به وقتی به حوله شیر سرخ برگشتیم و من کپی را چرکین اما خوشحال دیده خرسند شدم. من بدنی او را با پخال خوش تازه کرده و پوست گوسفند پیچانده همراه هم خواباندم. گفتم مشکل که هر دوی ما کداممان خوشبخت‌تر بودیم. به این طریق جنگ چند وقت گذشت. ما پگاهی بر وقت از خانه برآمده میرفتیم و گاه در یک محله گاه در دیگرش موسیقی نوازی کرده به وقت برمیگشتیم. کپی در این مدت در زیر راهبری آلن و نت تماشا نشان میداد. ولی یک بگاه پدرم گفت که از بس که پگاه آلن و نت در خانه میستند کپی را با خود برده میتوانم. من و ماتیا خیلی خرسند شدیم و قرار دادیم که حداالامکان زیادتر پول کار کنیم تا که من بعد کپی را همراه ما به ما دهند. ما میخواستیم کپی را پس کشته گیریم و برای این به همه قربانی ها تیار بودیم. بدبختانه این با برای کاری ما تومن خلل میرساند و درست پی هم پراکنده نمیشد. آسمان یا خود همون چیزی که در لندن آسمان نامیده میشود ابر یک لختی نارنجی بوغ عبارت بود. کوچه ها را تومن خاکستران فرا گرفته بودند و در مسافه تومن یک چند قدم یگان چیز را فرق کردن ممکن نبود. ناگاه بینم که کپی غایب شد. وی کجا شد؟ من به یکی از پیره ها استاده از ترس آنکه وی را از دور دیده نمیتونم با آوازی پس پشت کشیدم. من الکی از فکر گذاردم که او را یگان کس دزدیده بود. ولی یک باره کپی دومش را لیکانده در دهان یک جوش جوراب پشمین دویده به پیش آمد. وی پایهای پیشش را به بدن من گذاشته جوراب ها را به من داد. نمودی وی چنان پرتنتنه بود که گویا او یکی از نیرنگ های مشکل ترین خود را با موافقت انجام داده باشد. اکنون به من طلب میکرد که او را نوازش کنم. همه این در مدت یک چند ثانیه روی داد و من از حیرت گرنگ شده می‌ایستادم. یک باره ماتیا جوراب‌ها را از دست من ربوده مرا به طرف پیراها کشان برد. بیا تیزتر راه می‌گردیم اما نمی‌تازیم. بعد از یک چند دقیقه او از اصل واقعه را به من فهماند. من هم حیران شده فهمیدم که تعجب می‌کردم که کپی جوراب‌ها را از کجا یافته، ولی آواز کسی برآمده میگفت این دوست کجا شد؟ دوست کپی ما بود. اگر تومن نمیشد هر دوی ما را برای دزدی همان زمان می‌قاپیدند. من همش را نقص فهمیدم و از قهر نفسم میگشت. آنها به کپی مهربان و صافتلی ما دزدی داده بودند. بیا گشت خانه میریم. گفتم من به ماتیا گردنبند کپی را به دست گیر. ماتیا چیزی نگفت و ما زود به سوی حوله شیر سرخ روانه شدیم. پدر و مادرم و کودکان در سر استال نشسته پارچه های ماتیا را تق کرده به یک سو میگذاشتند. من جوراب ها را برای استال پرتافته بودم که آلن و نت برابر خواندند. این جوراب ها را بینید، اینها را کپی دزدید. چون که به وی دزدی دادم به فکرم این کار را برای شوخی کردم. این گپ را میگفتم و اعضای بدنم میلرزید، ولی قطعی قرار دادم که گپم را گفته دلم را خالی کنم.
агар ин шӯхӣ набошад, пурсидам падарам, он гоҳ чӣ кор мекардӣ? Гӯй, канӣ барои савол. Вайро ниҳоят дӯст дорам ҳам ба гарданаш санг баста, ба темза мепартофтам, ғарқ мекардам. Ман намехоҳам ки капи дӯст шавад, чӣ тавре ки худам дӯстшуданӣ нестам. Агар донам ки ин ҳол ба ман рӯй медиҳад, ҳамроҳи ӯ ғарқ шуданро беҳтар мешумурам. Падарам рост ба рӯи ман нигарист ва тавре ҳаракат намуд, ки гӯё маро қасди куштан дошт. дар чашмони вай хашму ғазаб барқ мезад, вале ман чашмамро поин накардам. чеҳраи ғазаболуди ӯ оҳиста оҳиста ифодаи муқарраре гирифт. рост мегӯӣ, ин шӯхӣ ахмақона аст, гуфт вай, ва барои он ки дигар такрор нашавад, капи аз ҳамин рӯз эътиборан танҳо бо ту ба кӯча мебурад. боби 16. умедҳои барбодрафта. ман ҳарчанд мекӯшидам ки бо Ален ва Нед дӯст шавам, онҳо ба ин саъю кӯшишҳои ман бо хашму нафрат ҷавоб медоданд. ҳар коре ки барои онҳо карданӣ мешудам, ҳамааш ба дилашон маъқул намешуд. онҳо рӯйрост маро ҳамчун бародари худ намешинохтанд. пас аз воқеаи бо капи рӯйдодагӣ муносибатҳои мо тамоман вайрон шуд, чунки ман ба онҳо фаҳмондам, албатта ба сухан не, зеро ман ба забони англисӣ озодона гап зада наметавонистам, аммо бо воситаи ҳаракатҳои бурро, ки дар оҷои он мушҳои ман роли асосиро мебозданд, фаҳмондам, ки агар ба капи ягон кор кунанд, ман вайро ҳимоя кардам ва қасасашро гирифта метавонам. ман ба илтифоти бародаронам комёб нашуда кӯшиш менамудам, ки аз тарафи хоҳаронам хайрхоҳӣ бинам, вале энни ҳам мисли бародаронам ҳамчунон бадхоҳӣ зоҳир мекард. рӯзе набуд, ки вай дар ҳаққи ман ягон дастиса накунад ва бояд гӯям, ки вай дар ин кор ниҳоят моҳир буд. танҳо Кети хурдтарак мемонд. вай ҳамагӣ 3 сола буд ва аз ин рӯ ҳанӯз дигарон бар ин рафтор карда наметавонист. ба ҳамин тариқ аз тамоми оила, ҳамон оилае ки ҳангоми ба Англия омаданам нисбат ба он ин қадар меҳру муҳаббат доштам, танҳо Кет ба ман имкон медод, ки ӯро дӯстдорӣ намоям. бобоям ҳар боре ки ба вай наздик мешудам, баъд қаҳрона туф мекард. падарам танҳо бегоҳирӯз вақти гирифтани пули аз тамошоҳо ба даст даровардаамон маро ба хотир меовард. модарам аксар вақт маст буд. чӣ ноумедӣ талхе. матия фикрҳои ғамангези маро ва сабаби ба вуҷуд омадани онҳоро нағз мефаҳмид. он гоҳ вай гӯё худ ба худ муҳокима карда бошад, гуфт, кошки аз модарат барберин, тезтар ҷавоб мегирифтем. мо аз модарамон хоҳиш карда будем, ки вай мактубро ба шӯъбаи алоқа фиристад ва барои ҳамин ҳар рӯз ба почти калон даромада мепурсем. мо ки кайҳо боз дар интизори мактуб будем, оқибат онро гирифтем. почти калон барои мактубхонӣ чандон муносиб набуд. мо ба кӯча баромдем, ки ҳаяҷонамон паст гардад ва ман мактуби модарамро, дурусттараш ҳамон мактуберо, ки бо хоҳиши ӯ навишта шуда буд, кушодам. азизам Реми, ту илтимос кардии, ки чӣ хел будани парпечҳои ту ба онҳо печондуштаро навишта фиристон. ман ин корро ба осонӣ иҷро карда метавонам, чунки ҳамаи чизҳои туро ман эҳтиёт карда мондам, зеро фикр мекардам, ки агар падару модарат туро кофткоб кунанд, онҳо ба ту лозим мешавад. пеш аз ҳама гуфтанам лозим, ки ту парпечи ҳақиқӣ надоштӣ. ман ба ту танҳо аз рӯи одат аз парпеч гап зада истодам, чунки дар ҷойҳои мо кӯдаконро ҳамеша парпеч мекунанд. ту бепарпеч будӣ, дар танат либос доштӣ. либосат аз инҳо иборат буд: кулотаи зебои турин, яктакчии маҳини катонии гирдаш турдӯзӣ, кампалчии бумазӣ, ҷӯробчии сафеди пашмӣ, кафчаҳои сафеди пӯпакдори бофтагӣ, куртаи дарози сафеди бумазӣ ва пӯстинчии дарози саргиракдори пашмин, сафеди нағз гулдӯзишуда. парпечи катоният набуд, зеро онро дар идораи комиссари политсия ба сачоқи оддӣ иваз карда буданд. илова бояд кард, ки ягонтин чизҳо нишон надоштанд. воқеан кампалчии бумазӣ ва яктакча аз афташ аломат доштанд, аммо он ҳамон гӯшаҳое, ки одатан аломат гузошта мешаванд, бурида шуда буданд. эҳтимол ин кор барои ҳамин карда шуд, ки ҷустуҷӯ душвор гардонда шавад. мана ҳамаш ҳамин. Реми азиз, он чизе, ки ба ту хабар дода метавонам, агар ту фикр кунӣ, ки аз ин чизҳо ба ту дар кор шуда мемонад, навис, ман онҳоро ба ту мефиристам. бо камоли хурсандӣ ба ту хабар медиҳам, ки модагоҳамон сеҳат саломат аст. вай пештара бар ин шири бисёр медиҳад ва ба шарофати вай ба ягон чиз ман муҳтоҷ нашуда зиндагӣ карда истодам. ҳар гоҳ ки ба вай нигоҳ кунам, ҳамеша ту ва рафиқи меҳрубонат матии хурдакакро ба хотир меорам. агар хушхабаре мефиристодӣ, бисёр хушсанд мешудам. ту чунон бачаи меҳрубон ва дидадаро ҳастӣ, ки дар оилаатон хушбахт нашуда наметавонӣ. падар, модар, бародар ва хоҳаронат ҳамашонро бешубҳа туро дӯст хоҳанд дошт, чунки ту ба ин лоиқ ҳастӣ. алвидо, писарики азиз, аз сидқи дил туро мебусам. доят бевазан барберин.
модари азизам барберин ғамгинона аз фикр гузаронда гуфтам ман чӣ хел вай ба ман меҳрубон аст. Вай маро дӯст медорад ва ба фикраш дар дунё ҳама бояд маро мисли ӯ дӯст доранд. Аҷаб зани нағзе будааст, гуфт Матия. Вай маро ҳам ёдоварӣ кардааст, вале агар маро аз хотир мебаровад ҳам, ба ҳар ҳол ман аз мактуби навиштагиаш хеле миннатдор ҳастам. Дар ин ҷо ҳамаш чунон муфассал тавсиф карда шудааст, ки ҷавоби Дрискол ҳамаи чизҳои онро дар танадбудагиро номбар карда набояд сарф кунад. Мумкин ки вай он чизҳоеро аз ёд бароварда бошад. Модом ки кӯдики гумшударо аз рӯи либосаш ёфтанӣ бошад, дар тан чӣ доштани ӯро фаромӯш кардан мумкин нест. аз падарам пурсидани он ки ҳамон рӯзи маро дуздидагӣ дар тан чӣ доштам бароям хеле мушкил буд. Агар ман ин саволро бе ҳеҷ мақсад медодам, ин хеле осон буд, вале маҳз ин фикри пинҳонӣ боиси хиҷолат ва тарсӯии ман мешуд. Вале рӯзи борони хунук маро маҷбур сохт ки аз ҳарвақта барвақттар ба хона баргардем ва ман ҷуръат пайдо карда дар бораи чизе ки доимо маро азият медод гап шудам. баробари гуфта шудани суханони аввалин падарам ба диққат рост ба чашми ман нигоҳ кард, вале ки вақте ки ман алами ӯро меовард, ӯ одатан ба ман ҳамин тавр менигарист, вале ман ба нигоҳи ӯ аз тахмини худ нақсар тоб овардам. ӯ ғазаби худро зуд паст карда табассум намуд. Рости гап, дар ин табассум ким чӣ гуна ифодаи бераҳмӣ ҳувайдо буд, аммо ба ҳар ҳол табассум менамуд. дар ҷустуҷӯ ман аз ҳама беҳтар ҳамин ёрдам кард ки ман либосҳои дар тани тубударо айнан таҳсил карда тавонистам, гуфт вай. Кулӯтаи турӣ, яктакчаи катонии лабакиҳояш туртур, кампалча ва куртаи бумазӣ, ҷуробҳои пашмин, кафчаҳои бофтагӣ, пӯстинчаи сарякдори пашмини сафедии гулдӯзишуда. Ман умед доштам ки аз онҳо аломати ФД яъне Фрисис Дрисколро меёбам, вале аломатҳо бо дасти ҳамон зане ки туро дуздида буд эҳтиётан бурида шуда буданд. вай фикр кардааст ки ин кораш ёфтани туро душвор мегардонад. шаҳодатномаи ғусли таъмиди туро нишон доданам дуруст омад. онро ба ман гашта доданд. вай дар ин ҷост. ва ӯ бо илтифоти тамом ба кофтани қуттии стол сар кард. баъд коғази мӯҳрдореро ба ман дароз кард. агар рухсат диҳед, Матия онро бо ман тарҷума кардиҳад. Бодур ҷон, аз рӯи тарҷумае ки Матия ба ман бо азоб фаҳмидам ки рӯзи панҷшанбе 2 август таваллуд шудам ва писари Патрик Дрескол ва зани ӯ Маргарет Гронзи мебошам. боз чӣ гуна далел талаб кардан мумкин буд. бо вуҷуди ин Матия аз афташ ба ин қаноат накард. бегоҳирӯзӣ вақте ки мо ба аробаамон даромадем, вай ана боз давонашро ба гӯши ман ҷаст карда пичирос зад. агар ягон чизро махфиёна хабар медодагӣ шуд, вай ҳамеша одатанаш ҳамин мекард. мехоҳӣ ман ба ту як чизро гуфтанӣ ҳастам ки аз майнии ман ҳеҷ дур намеравад. ту бачаи ҷаноби Дрискол не, онҳо туро дуздиданд. ман гапи ӯро рад кардан хостам, вале Матия аллакай ба кати худ баромада буд. ман акнун ба он писарбача якчанд моҳ пеш буд кам монанд доштам. дар яке аз рӯзҳои якшанбе ҳангоме ки ман ба Матия баромада рафтанӣ будем, падарам маро нигоҳ дошта гуфт ки ман ба вай лозим ҳастам ва Матияро танҳо ба сайру гашт фиристод. бобоям дар хонаи худаш менишаст. модарам бо энни варкет ба ким куҷо рафта, бародаронам бошанд дар кӯча машғули бозӣ буданд. дар хона ману падарам танҳо мондем. мо қариб 1 соат танҳо нишастем. баъд дарро касе тақ зад. падарам барои кушодани дар рафт ва бо марде баргашт омад ки вай ба меҳмонхонаҳои муқаррарии ӯ монандӣ надошт. вай ба падарам бо забони англисӣ зада ҳар замон ба ман чашм мепартод, вале вақте ки чашми ӯ ба чашми ман во мехӯрд, фавран рӯяшро мегардонд. ӯ якчанд дақиқа бо забони англисӣ гап зад, баъд бо забони франсузӣ гузашт ки бо он озодона қариб бе аксент гап мезад. ин ҳамон бачаест ки шумо дар бораи вай ба ман гап зада будед? пурсид вай аз падарам. вай солим ва бақувват барӣ менамояд. ҷавоб деҳ. ман ту комилан солим ҳастӣ? пурсид аз ман ҷавон. ҳа, ҳеҷ гоҳ бемор нашудӣ? варамӣ шушам карда будам. хуш, ин чӣ тавр рӯй дод? як шаби хунуки зимистон дар таки барф мондам. хоҷаинамро хунук зад, вай мурд, ман варамӣ шушк шудам. ин ҳодиса кай рӯй дод? 3 сол пеш. баъд аз касалӣ бодаш намонда буд? не. гоҳ-гоҳ худро шалпар ва бемедор ҳис карда шабҳо арақ мекунӣ? ҳеҷ гоҳ. баъд аз ҷой бархоста ба ман наздик шуд. баъд палмоста набзамро ёфт, кафи дасташро ба синаам гузошт, гӯшашро ба тахтапӯш ва сари синаам гузошта гуфт ки чуқур нафас гирам. соне ба сулфидан маҷбур кард. ӯ ҳамин корҳо ба ҷо оварда дуру дароз бо диққат бароям синча кард ва ман ба ӯ назарам андохта қарор додам ки вай зоҳиран газиданро нағд мебинад, чунки нигоҳаш хеле нафратангез буд.
вай ба ман чизе нагуфта боз ба падарам бо забони англисӣ ба гап даромад. баъд аз чанд дақиқа ҳар душон аз хона ба кӯчане ба майдон баромаданд. ман танҳо монда ба тааҷҷуб аз худ мепурсам ки пурсуҷӯҳои ин ҷаноб чӣ маънӣ дорад. магар вай маро ба хизматгорӣ гирифтан мехоҳад? вале он гоҳ аз матия ва капи ҷудо шуданам дуруст меомад. пас аз якчанд дақиқа падарам баргашт омад. вай гуфт ки рафиқа рафтанаш лозим, бинобар ин ман метавонам рафта сайру гашт кунам. ман ягон қадар майли сайру гашт кардан надоштам, аммо дар ин хонаи дилгиркунанда танҳо нишаста чӣ кор мекардам? дар ин ҷо аз зиқ шудан нишастан рафта сайру гашт карданам беҳтар буд. азбаски борон меборид, ман барои гирифтани пӯстак ба назди ароба рафтам. вақте ки матияро дар он ҷо дидам, медонед ман чӣ гуна дар ҳайрат мондам. ман ба вай гапзадинӣ шудам, аммо бо даст даҳони маро пӯшонда бо овози паст гуфт: рафта дари мадонро кушо, ман остикак аз паси ту мебарам. дар ароба будани маро набояд он кас фаҳмад. ва фақат вақте ки ба кӯча баромадем, матия ба гап задан ҷуръат намуд. медонед ҷаноби ба пешат падарат омадагӣ кӣ буд? пурсид вай. ӯ ҷеймс Миллиган, амаки ҷӯраи ту Артур будааст. ман дар миёни кӯча шах шуда монда будам. матия аз дасти ман гирифта гапашро давом дода аз паси худ буд. азбаски дар ин кӯчаҳои беодам якка сайру гашт кардан зиқ шудам, қарор додам ки ба хона баргашта бихобам. ман дароз кашидам, вале хобам набуд. падари ту ҳамроҳи ҷаноб ба мадон даромаданд ва ман беихтиёрона ба гуфтугӯи онҳо гӯш кардам. санг бар ин сахт, гуфт ҷаноб. агар ба ҷои ӯ дигар кас мебуд, ҳатман мемурд. ӯ бошад ба касали марги вареми шуш аз марг наҷот ёфтааст. ман тахмин кардам ки гап дар хусуси ту меравад. гӯш андохта истодам. саломатии ҷиянтон чӣ тавр аст? пурсид падарат. беҳтар шудааст. ва ин дафъа ҳам аз марг раҳид. 3 бор пеши духтур боз гуфтанд ки боз ӯ мемурад, аммо модарҷонаш боз вайро ғамхорона парвариш карда ҷонашро аз дасти аҷал халос намуд. ҳа, хонум Миллиган модари хубест. ту ба худ тасаввур карда метавонӣ ман баробари шундани инном чӣ гуна гӯшҳоямро сиқ кардам? агар аҳволи саломатии ҷиянтон нағз бошад, давом дод гуфт падарат, ҳамин ташвишҳои киштагии шумо барбод рафтанд. дар айни замон мумкин барбод рафта бошанд, ҷавоб дод ҷаноб. вале ақлам намегирад ки Артур зинда мемонда бошад. ин як мӯъҷизае мебуд, аммо дар дунё мӯъҷизаҳо шуданаш мумкин нест. бояд дар рӯзи мурдани вай ягон монеаи ногаҳонӣ пайдо нашавад. он гоҳ ман Ҷеймс Миллиган ягона мерӯзхӯр мешудам. хотирҷамъ бошед, ҷавоб дод падарат. ҳамин тавр хоҳад шуд. ман зомин умедам ба шумо, гуфт ҷаноб ва боз якчанд сухан илова намуд ки ман онҳоро фаҳмида наметавонистам. агарчи он суханон ба назарам ба ин маънӣ намоянд ҳам, онҳоро тахминан тарҷума мекунам. дар ин сурат мебинем ки бо вай чӣ гуна рафтор кунем. баъд аз ин ӯ баромада рафт. вақте ки ман ин суханҳоро шундам, даставвал хостам ки аз падарам адреси Ҷеймс Миллиганро пурсам, то ки аз вай дар бораи Артур ва модари ӯ ягон дарак гирам. вале ҳамон лаҳза сарфам рафтам ки ин беақлист. магар аз одаме ки ӯ мурдани ҷиянашро бесаброна интизор аст, аҳволи саломатии он ҷиянҳоро пурсидан мумкин? илова бар ин, ҷаноби Миллиган набояд донад ки гуфтугӯи ӯро ба Дрискол касе шунидааст. Артур зинда ва сиҳат ёфта истода будааст. ҳоло ҳамин хушхабари нав барои ман кифоя буд. боби 17 рӯзҳои ид. акнун ману матия танҳо дар бораи Артур, хонум Миллиган ва Ҷеймс Миллиган гап мезанем. дар айни замон Артур ва модараш дар куҷо бошанд? онҳоро аз куҷо ҷустуҷӯ карда ёфта мумкин? пас аз омада рафтани Ҷеймс Миллиган мо нақшаи амалиётамонро кишидем ки иҷрои он бароямон хеле осон менамуд. модоме ки Ҷеймс Миллиган аллакай як бор паҳлии шери сурх омада рафт, эҳтимол дошт маротиби дуюм ба ин ҷо хоҳад омад. аз ҳафташ вай ба падари ман кимчи хел муомила дошт. Ҷеймс Миллиган матияро надида буд. бинобар ин матия аз паси вай рафта ҷои истиқомати ӯро фаҳмида метавонист. он гоҳ мо аз хизматгоронаш пурсуҷӯ намуда шояд дар куҷо будани Артурро дониста гирем. чаро не? дар орзуҳоямон ҳамаи ин корҳо комилан имконпазир менамуданд. вақте шуд ки мо барои пулкор кардан шабона ба кӯча мебаромадем, зеро консертҳои иди мавлуд соатҳои одатан шабона мегузаронданд. мо умедвор будем ки рӯзе ягон каси мо поида амаки Артурро мебинем. ман хеле мехоҳам ки ту боз хонум Миллиганро вохӯрӣ, гуфт бори матия. барои чӣ? ва пеш аз он ки ҷавоб диҳад дуру дароз дудила шуда истод. барои он ки нисбат ба ту ниҳоят меҳрубон будааст. ва илова кард, ғайр аз ин ӯ шояд дар ҷустуҷӯ карда ёфтани падару модарат ба ту ёрӣ диҳад. матия, ман лаҳзае ба худ тасаввур карда наметавонам ки ту дар оилаи Дрискол тааллуқ дошта бошӣ. ба ҳамаи аъзоёни оила ва ба худат нигоҳ кун. ман ҳозир на фақат дар бораи монандии зоҳирӣ гап мезанам. ту тамоман дигар ҳастӣ ва ба ҳеҷ яке аз Дрисколҳо монанд нестӣ ва албатта ба оилаи онҳо тааллуқ надорӣ. ин ҳамон вақт маълум мегардад ки мо хонум Миллиганро кофта ёбем. чӣ тариқ?
ҳам ту. Ман як фикр кардам. чӣ хел фикр намегӯям. барои чӣ? барои он ки агар ин фикри бемаънӣ бошад. хай чӣ шудааст? агар ин рост меборад бароям хеле аламнок мебуд. дар бораи шодмониҳое ки ҳеҷ гоҳ ба амал намеоянд орзу кардан лозим нест. дар хотират аст ки мо беспал гринро ба худ чӣ тавр тасаввур мекардем ва чӣ тавр ба ҷои марғзорҳои сабзи зебо аз пешамон кӯлмакҳои ифлос баромада буд. мо бояд аз ин дарс баъзе чизҳоро омӯзем. ҳоло бошад мо дар Лондон гашту гузоримонро давом медодем. мо аз ҷумлаи он мусиқинавозони имтиёзноке набудем ки маҳаллеро интихоб карда тамошобинони худро доранд. баъд аз гузаштани ид мо боз баромада рафта тамоми рӯз ба хона намеомадем ва бо Джеймс Миллиган вохӯрдани мо гумон буд. тамоми умедамонро ба рӯзҳои якшанбе мебастем. барои ҳамин рӯзҳои якшанбе аксар вақт мо ба ҷои сайру гашт дар хона менишастем. мо пуртоқатона интизорӣ мекашидем. Матия барои чӣ лозим будани инро нафаҳмонида қарор дод ки бо рафиқи худ Боб маслиҳат кунад ва адреси хонум Маллиган ё Джеймс Маллиганро чӣ тавр фаҳмида гирад. Боб дар ҷавоб гуфт ки ки будани Джеймс Маллиганро донистан лозим, чунки фамилияи Миллиган на фақат дар Лондон, балки дар тамоми Англия хеле маълум мебошад. мо дар ин бобат фикр накарда будем. барои мо танҳо як хонум Миллиган, модари Артур ва як Джеймс Миллиган амаки вуҷуд дошт. он гоҳ Матия боз исрор кардан гирифт ки ба Франсия баргардем ва баҳсу мунозираи мо аз нав сар шуд. пас ту аз нияти огоҳкунондани хонум Миллиган рӯ гардонидастӣ? гуфтам ман. албатта не, вале маълум нест ки хонум Миллиган дар Англия аст ё не. чаро фикр мекунӣ ки вай дар Франсия аст? ин ба эҳтимол наздик. модоме ки Артур боз касал шуда бошад, модараш албатта ӯро ба мамлакати иқлимаш нағз бурдагист. танҳо як иқлими Франсия нағз аст. Артур боре дар Франсия шифо ёфта буд ва модараш бешубҳа ӯро ба ҳамон ҷо бурдагист. ғайр аз ин ман мехоҳам ки ту ба он ҷо равӣ. набошад мебинӣ ки ба мо ягон фалокат рӯй надиҳад. биё сари вақт аз ин ҷо равем. аммо агарчи муносибати аҳли оилаи Дрискол нисбат ба ман зарраи дигар нашуда бошад ҳам, ба ҳар ҳол ман ҷуръат намекардам ки ба маслиҳати Матия пайравӣ намоям. ман шубҳа карда метавонистам ва шубҳа мекардам, вале боварии комил надоштам ки ба оилаи Дрискол тааллуқ дорам. боби 18. савдогарони молҳои дуздӣ. рӯзҳо ва ҳафтаҳо паси сам мегузаштанд ва оқибат вақти он расид ки оилаи мо аз Лондон азимат карда мебоист дар сортарсори Англия давр мезад. аробаҳоро асри нав ранг дода молҳоеро ки тобистон фурӯхтанӣ буданд ба онҳо бол карданд. дар он ҷо чӣ чизҳое ки набуд ва кас ҳайрон мемонд ки ҳамаи онҳо дар ду ароба чӣ тавр ҷой шуданд. ману Матия аз тирезаи ароба бодиққат нигоҳ кардем ки аз теги фарш тӯйҳои бешуморро бо роҳҳои ғайриоддӣ ба ҳавлии шери сурх омада чӣ гуна бароварда бор карда мешуданд. ниҳоят молҳо ҷобаҷо карда шуданд, аспҳо харида шуданд, аммо аз куҷо ва кай харида шудани маълум набуд, вале онҳо оварда шуданд ва ҳама ба сафар омода буд. падарам чунин менамуд ки ману Матия ро ба худ гирифтанӣ шуд. уд навохта пули нақд кор мекунем. бинобар ин қарор дод ки моро ҳамчун мусиқанавози ҳамроҳаш барад ва ба ин нияти худро танҳо пеш аз сафар ба мо гуфт. биё ба Франсия бармегардем, гуфт Матия. аз фурсат истифода бурдан мегурезем. чаро Англияро давр назанем? шояд дар он ҷо бо хонум Миллиган вохӯрда монем, чунки ба мо ҳатман ягон ҳодисае рӯй надиҳад. мо бояд ба сафари дурудароз баромадем. дар рӯзи якуми сафарамон ман чӣ гуна фурӯхта шудани молҳои муфт ба даст даромадаро дидам. мо ба як деҳаи калон расида дар майдоне қарор гирифтем. яке аз деворҳои аробаҳо поин фуроварда чизе ба пеши пешдуктон сохтем ва барои тамошобинони кунҷков ҳама молҳоро барои намоиш гузоштем. ба нархҳо диққат диҳед. чӣ гуна молҳои арзон, фарёд мезад падарам. аз ин арзонтарашро дар куҷо ягон ҷо намеёбед. худам ки ҳеҷ гоҳ ба ивази ин молҳо пул надодам, метавонам онҳоро арзон фурӯшам. ман намефурӯшам, балки муфт медиҳам. бо нархҳои аҳамият надиҳед. бубинед нархҳо чӣ хел паст. ба ман мешунидам ки одамон дур шуда истода мегуфтанд аз ҳафташ молҳои дуздианд. охир худаш ҳам инро пинҳон намекунад. агар харидорон ба ман менигристанд, он гоҳ ман аз шарм сурх шудани маро дида пай мебурданд ки тахмини онҳо дуруст аст. мо ба дашт баромадем. одатан дар ин гашти рӯз он ҷо холӣ ва касе ба чашм менамуд. дар ҳар тараф чодарҳо зада аробаҳо меистоданд ва гулхан афрӯхта дар атрофи он одамон
босо либосҳои рангоранг давр гашта буданд. Дар назди яке аз ҳамин гулханҳо ки декчаи дар болои он везон буд, мо дӯстамон Бобро дидем. Вай моро дида хеле хурсанд шуд. Бой пойгаҷо бо ду рафиқи дорбозаш омада мехост якчанд тамошо нишон диҳад, вале онҳоро навозандагон фиреб дода барои чӣ бошад наомада буданд. Акнун Боб метарсид ки даромадашон хеле кам мешавад. Боб таклиф кард ки ба ҷои мусиқинавозони наомадагӣ мо мусиқӣ навозем. Ӯ ваъда намуд ки пули даромадро дар байни ҳама иштироккунандагон баробар тақсим ва ҳатто як ҳиссаашро барои капи ҷудо мекунад. қарор дода шуд ки мо фардо пагоҳӣ ба ихтиёри Боб ва рафиқонаш ҳозир мешавем. Вале вақте ки ба шаҳр баргаштем ва ман ниятамонро ба падарам гуфтам, вай нохост эътироз кард. Капи пагоҳ ба худи ман лозим, гуфт вай. Шумо рафтан гиред. ин гапи вай маро хеле ба ташвиш мононд. Мабодо ӯ капиро ба ягон кори қабеҳ бурданӣ бошад. Аммо падарам ҳамон замон маро ором кард. Капи гӯши тез дорад. Вай посбони нағз аст. ӯро дар назди аробаҳо посбон мондан лозим набошад. Дар ин дулоби чизи моро гирифтан. баъд ману Матия ба пойгаҷо рафта ба мусиқанавозӣ сар кардем. рафиқонамон бегоҳӣ аз мо дида зиёдтар хаста шуданд. баъзе номерҳояшон вайрон шуд. ходии калоне ки барои машқи онҳо хизмат мекард, якбора ба болои пои Матия афтид. дард ба андозаи сахт буд ки Матия фарёд зад. хушбахтона зарбаи хода ҷиддӣ набуд. пояш лат хӯрда, пӯсташ канда шуда буд, аммо устухон зарар надида буд. ба ҳар ҳол Матия роҳ гашта наметавонист. чӣ бояд кард? қарор додем ки ӯ шабро дар аробаи Боб мегузоранд. ман бошам танҳо ба ошхонаи Дуби калон меравам. ҳатман донистанам лозим буд ки пагоҳ оилаи Дрискол ба куҷо сафар мекунад. ман ба ошхона омадам ва тах кардам. мудираш баромада ба ман гуфт ки аробаҳои шумо рафтанд. пичирос зада гуфт вай. падарат фармуд ки вақтро аз даст надода аз пасаш ба Луис расида равед. роҳи сафед. ва дигар ягон сухане илова накарда дарро ба рӯи ман тағраққос зада пӯшид. ба хастахолии худ нигоҳ накарда қафо гаштам ва баъд аз 1.5 соат дар аробаи Боб дар паҳлӯи Матия мехобидам. мон ба якчанд сухан сурати воқеаро ба ӯ гуфтаму дарҳол ба хоб рафтам. хоб ба ман қувват бахшид. пагоҳӣ ман аз хоб бедор шуда замон тайёр будам ба Луис равем. ба шарти Матия моро ҳамроҳӣ мекард. ҳамин ки аз хоб сер шуда берун баромадам, капи маро дидам ки полисия етал карда меовад. ҳолон ки ман ба худ савол дода сабаби инро фаҳмида намешудам, капи маро шинохта якбора пеш дохт ва аз дасти полисия раҳо шуд. вай дар як лаҳза ба назди ман расид. полисия ба мо наздик шуд. ин саги шумо аз они мо набошад, шуморо бояд доштан дар кор. ва ӯ дасти ман сахт дошт. Боб инро дида ба назди мо шудод. барои чӣ шумо ин бачаро доштед? шумо ба ӯ бародар мешавед, не дӯсташ. ҳамин шаб як мард ба бачае ба воситаи нардбон ба калисои Георги Муқаддас даромадам. ҳамин саг ҳамроҳи онҳо буд ки посбон гузошта буданд, аммо ба дӯстҳо халал расонданд. онҳо ғофилтар карда шуданд ва сагро дар калисо гузошта аз тиреза гурехтанд. ман боварӣ доштам ки саг барои ёфтани дӯстҳо ба ман ёрӣ мерасонад ва акнун яке аз онҳоро дастгир кардем. падарат кардем. ман ҳеҷ чиз ҷавоб надодам. ман мавту моҳ шуда монда будам. вале ба асли воқеа нақ сарфам рафтам. капиро ба дасти ман на барои посбони аробаҳо, балки барои нигаҳбонӣ ва огоҳондани касоне гирифта буданд ки ба калисо ба дуздӣ медаромаданд. аробаҳоро бевақтӣ шаб рафта будам, чунки дуздӣ ошкор гардида ва зудтар гурехтан зарур шуда лозим буд. аммо акнун ман бояд ғами худамро мехӯрдам. ман ба Матия гуфтам ки ба вай фаҳмон ки ман дар дуздӣ шарик нестам. аз Боб илтимос кардам. охир ман то соати яки шаб ҳамроҳи шумо будам. баъд ба ошхонаи Дуб ба калон рафта ба хоҷаини он гуфтугӯ карда ҳамон дам ба ин ҷо омадам. Боб гуфтаҳои маро ба полисия тарҷима кард, вале ин гапҳо шубҳаи ӯро зиёдтар намуд. рӯзи дигараш ба остонаи зали суд овардам. ин хонаи калони баланди буда тирезаҳои васеъ дошт. раиси суд дар ҷои баланд менишаст. дар поёнтари ӯ бо 3 нафар додраст менишаст. дар ҷои баланди дигар Боб ва ду рафиқаш, хоҷаини ошхонаи Дуби калон ва одамони дигари ношиносеро дидам. прокурор ба гап сар кард ва бо як сухан моҳияти масъаларо баён карда фаҳмонд. маро фиреб доданӣ нашавед, ҷиддӣ гуфт раиси суд. ман забони франсузиро медонам. дар соати 1:04 дар куҷо будед? дар роҳ. ин гапатон исбот талаб мекунад. шумо мегӯед ки дар роҳи ошхонаи Дуби калон будед.
айбнома бошад, ҳамин фикрро тасдиқ мекунад, ки шумо дар калисо будед. ман ба ӯ исбот карда шудам, ки ин тавр шуданаш мумкин аст, вале медидам, ки раиси суд ба гапи ман бовар намекунад. ба мо фаҳмонда диҳед, ки сагатон чӣ тавр ба калисо даромада монд? пурсид раиси суд. ман худам ҳам инро сарфаҳм намеравам. Саг ҳамроҳи ман набуд. ман пагоҳи вайро ба аробамон баста монда будам. ман дигар ҳеҷ чиз нагуфтам, чунки сирри падарро фош кардан нахостам. гуфта метарсидам. ман ба Матия нигаристам. вай ба ман ишора кард, ки гапамро давом диҳам. он гоҳ қаровули калисои Георги Муқаддасро ҷеғзданд. ӯро қасам доданд ва рости гапро мегӯяд. қаровул марди фарбеи меонқаде буда, сурхчеҳра ва биникабуд бошад ҳам қиёфаи боҳашамате дошт. ҳомии ман, ки то ин дам хомӯш менишаст, якбора аз ҷояш бархоста мӯи эриитиашро афшонд. маншаташро дар кифояш дуруст карда сухан пурсид. дари калисоро дироз кӣ қулф карда буд? ман, ҷавоб дод қаровул. ин вазифаи ман аст. хеле хуб. қасам хӯрда метавонед, ки шумо худатон ин сагро, ки сухан дар бораи он меравад, дар калисо қулф накардед? агар дар калисо мебуд, ман онро медидам. чашматон нағд мебинад. чашмам дуруст. магар 6 моҳ пеш ба гусолӣ пӯскандӣ дар пиёр дӯкони қассоб омӯхтагӣ рафта задагӣ шумо набудед? ба ман бар ин одам додани чунин саволҳо маъне надорад. фарёд кашид дор қаровул. лутфан ба ин савол ҷавоб дед. фарз кардем, ки ягон маънӣ дорад. дар ҳақиқат ман ба гусолии пӯскандагӣ дар назди витрини қассоб гузашта буд, рафта задам. пас шумо онро надидед? ман дар кин чӣ хусус ба фикр фурӯ рафта будам? шумо дари калисоро баъди наҳор қулф карда будед? албатта. ба гусолии пӯсканда ҳам пас аз хӯрдани наҳор рафта зада будед? албатта. шумо гуфтанӣ ҳастед, ки он рӯз таом хӯрда будед? не, таом хӯрда будам. вақти таомхӯрӣ чӣ хел пиво менӯшед? хумораш паст ё баландашро? чанд шиша? 2 шиша? ҳеҷ гоҳ аз 2 шиша зиёд менӯшед? баъзан 3 шиша менӯшам. ба вақтҳои 4 ё 5 шиша нӯшидагитон ҳам ҳаст, хеле кам. баъд аз таом грог менӯшед? баъзан менӯшам. шумо гроги пастро дӯст медоред ё баландро? на чандон пасташро? чанди стакон менӯшед? ба мавридаш нигоҳ карда. оё шумо қасам хӯрда метавонед, ки баъзан 3 ё ҳатто 4 стакон наменӯшед? қаровул аз хашм сурх шуда ҷавобе надод. ҳимояткунанда бошад, ба ҷояш нишаста гуфт. истисноқи ин шоҳид ба мо нишон дод, ки саг дар калисо аз тарафи худи ӯ маҳкам карда шуданаш мумкин. вай баъд аз хӯрдани таом баъзан чунон ба фикру хаёл ғута мехӯрад, ки ҳатто гусолии пӯскандаро намебинад. ман танҳо ҳаминро аниқ карданӣ мехостам. агар ман метавонистам, рафта ҳимояткунандаро мебостам. дар ҳақиқат чаро капиро тасодуфан ба калисо маҳкам кардан мумкин нест? агар худи қаровул вайро дар калисо қулф карда бошад, пас вайро барои ба он ҷо надаровардан ман гунаҳкор нестам. ягона далели ба муқобили ман будагӣ беэътибор шуда мемонад. баъд аз қаровул онҳое, ки ҳамроҳи ӯ ба калисо рафта буданд, баёнот доданд. вале онҳо ғайр аз тирезаи кушодагӣ, ки дӯстон аз он фуромада рафта гурехтанд, ягон чизашро надида буданд. сони шаҳидони ман, боб, рафиқони ӯ хоҷаини ошхона баромад карданд. ҳамаи онҳо он шаб кадом вақт дар куҷо буданамро гуфта буданд. вале ин чиз илова ба он чизе, ки аз ҳама муҳим, дар кадом соат аз пойгоҳ ҷо рафтани ман ҳал нашуда монд. баъд аз тамом шудани истисноқ, раиси суд аз ман пурсид, ки боз ягон чиз илова карданӣ ҳастам ё не. ӯ маро огоҳ намуд, ки агар лозим донам гап назанам ҳам мешавад. ман ҷавоб додам, ки гунаҳгор нестам ва тамоман ба суди боадолат умедворам. раиси суд чунин қарор баровард, ки суди доимӣ. ман ба рӯи харак афтидам. чаро ман ба гапи Матия гӯш накарда будам? боби 19. боб. фақат вақте пас аз фикру андешаҳои дурдароз фаҳмидам, ки чаро маро сафед накарда буданд. раиси суд мехост то дастгир кардани дуздони ба калисо даромада бардошт намуда, ба ҳамин восита шарикони дуздон будан ё набудани маро маълум кунад. чӣ тавре, ки прокурор гуфт аз пайи онҳо афтидаанд ва аз ҳафташ ба наздикӣ ҳамроҳи онҳо дар курсии айбдор менишастем. андаке пеш аз торик шудани рӯз овози корнет ба гӯшам расид ва мусиқинавозии Матияро шинохтам. дӯсти ман зоҳиран ба ин кораш гуфтан мехост, ки дар бораи ман фикр мекунад ва ӯ ҳам нахобидааст. нохост ман овози Матияро шунидам. вай бо овози бурро бо забони французӣ фарёд мекард. пагоҳ супидам ва ҳамон дам бо қувваи нав корнет садо баровард. ман дарҳол пай бурдам, ки Матия бо гуфтани суханони пагоҳ субхидам ба тамошобинони англис не балки ба ман муроҷиат намуд. аммо маънии гапи вайро фаҳмиданӣ хеле душвор буд. дар майнаам боз саволҳои бисёре пайдо шуданд ва ки ман ба онҳо ҷавоб намеёфтам. фақат як чиз тамоман равшан ва муайян буд. фардо пагоҳӣ ман бояд то дамидани субҳ бедор шуда ба чизе интизор бошам. аммо то он вақт
тоқат кардан лозим буд. ҳамин ки ҳаво торик шуд, ман ба болои кат дароз шида хостам ки зудтар хобам барад, вале хобам намеомад. Ман чандин бор занг задани соати манораро шундам. вақте ки аз хоб бедор шудам, ҳаво ҳанӯз тамоман торик буду, ситораҳо дар осмон милтирос мезиданд ва ман ҳеҷ чиз хомӯширо халатдор намекард. ба дамидани субҳ аз афташ ҳоло хеле вақт буд. дери нагузашта соати манора 3 бор занг зад. ман хеле барвақт бедор шудам, аммо метарсидам ки боз ба хоб равам. илова бар ин боварӣ доштам ки ба ҳеҷ ваҷ хобам намебарад. ман ба девор такя карда аз тиреза чашм намекандам. якбора ба назарам чунин намуд ки касе деворро ханҷол карда истодааст ва азбаски садои помониро нашунида мондам, гумон кардам ки саҳв кардам. ба ҳар ҳол ман гӯш ба қимор шудам. садои хишир давом кард. баъд ба болои девор сари намоён гашт ва агарчи ҳанӯз ҳаво торик бошад ҳам ман бобро шинохтам. вай дид ки ман ба панҷара ҷаст шуда истодам. ҷим, гуфт вай бо овози базуршуном ва ба ман бо даст ишора кард ки аз тиреза дур равам. ман барои чӣ лозим будани инро надонамам. ба ҳар ҳол ба гапи ӯ гӯш карда аз назди тиреза дур шудам. ба назарам чунин намуд ки боб ба дасти дигараш найчаи дарози алаққосиро дошта меистад, гӯё он аз шиша сохта бошад. бой найчаро ба давонаш бурд. баъд ман садои пасти уштакро шунидам ки дар айни замон дидам ки вай чӣ гуна саққочии хурдакакро сафед падида аз тиреза даромад ва омада ба пеши ман афтид. сари боб дарҳол ба паси девор ғоиб гардид. ҳама ҷо ором буд. ман зуд ба тарафи саққоча дидам. порчаи қоғози туникаи болондачаҳои қурғошим сахт пешондагӣ шуда буд. ба назарам чунин намуд ки дар рӯи қоғаз чизе навишта шудааст, вале аз бас ки ба қадри кофӣ равшан набуд, онро хонда натавонистам. дар омадани рӯзро мунтазир шудан лозим буд. ман ҳарчи оҳиста тирезаро пӯшида саққоча дар даст зуд ба рӯи ҷойгоҳ дароз кшидам. субҳ махсусан барои ман ки онро бесаброна мунтазир будам хеле дер медамид, вале оқибат равшании зард, баъд сурх ва аз рӯи деворҳои камеро лағжида гузаштанд. он гоҳ ман қоғазчаро кушоду хондам. фардо бегоҳӣ туро ба ҳабсхонаи шаҳр мебаранд. то ба поезд ҳамроҳи полисия дар купеи алоҳида меравӣ. дар назди дари даромади вагон нишин. баъди чанд вақт махсусан бодиққат бош. вақти барои дигар гузаштан бояд поезд роҳгардиашро суст мекунад. он гоҳ дарро кушо ва худро далерона ба поён ҳаво деҳ. вақти ҷайидан дастонро пеш дароз карда кӯшиш намо ки нафтӣ. баъд ба теппаи тарафи чахбудагӣ баро. мо туро дар он ҷо бо аспарова пешвоз мегирем. аз ҳеҷ чиз натарс. мо баъди 2 рӯз ба франсия меравем. далер бош, ғам нахӯр. фақат ҳарчи зудтар ҷаста ва кӯшиш кун ки нафтӣ. наҷот ёфтам. чӣ хушбахтие. оҳ азизи ман Матия, азизам Боб. ман шубҳае надоштам ки Боб албатта бо Матия ёрӣ медиҳад. дар он ҷо мо туро бо асбон пешвоз мегирем. маълум ки Матия худаш танҳо ин корро ташкил карда наметавонист. оҳ, ҳамаи ин чӣ тавр нағз фикр карда ёфта шудааст. баъд аз 2 рӯз мо ба Франсия хоҳем расид. маро танҳо фикри капи ношод мекард, вале ман кӯшиш менамудам ки ин фикрро аз худ дур намоям. ҳеҷ мумкин не ки Матия капиро партофта биёяд. агар вай барои гурехтани ман тадбир ёфта бошад, пас барои наҷот додани капи ҳам ҳатман ягон чораи илоҷе мекунад. ман боз хатчаро 2-3 бори дигар гашту баргашта хонда баромадам. баъд онро хоҳида фуро додам. акнун дурустакак аз хоб сер шуданам лозим буд. барои ҳамин дароз кшидам ва то хӯрок овардан хобидам. вақт хеле тез мегузашт. рӯзи дигар баъд аз пешин полисияи ношиносе даромад ва фармуд ки аз дунболаш равам. ман марди солхӯрдии лаванд будани ӯро хурсанд шудам. ҳама кор чӣ тавре ки Матия ба ман навишта буд айнан ҳамон тавр мешуд. вақте ки полисия ҳаракат кард, ман дар назди зери даромад пушт ба рафти поезд нишастам. полисия дар рӯ ба рӯи ман нишаст. ман ба дари купе танҳо будам. ба забони англисӣ гап мезанӣ? пурсид аз ман полисия. камтар. забони англисиро мефаҳмӣ? агар тез гап назанед қариб ҳамаашро мефаҳмам. ин тавр бошад писарам. маслиҳати нағзи ман ҳамин ки дар пеши суд муғамбирӣ накарда рости гапро гӯй. ту ба ин корат ҳусни таваҷҷӯҳи ҳамаро ҷалб мекунӣ. гӯй ки воқеа чӣ тавр шуд. барои чӣ ту ба ин янг танга медиҳанд? баъди ҳамин худан мебинӣ ки ҳама кор нағз мешавад. ман бо аломати тасдиқ сар ҷумондам. ман ба дари оинааш фуровардагӣ такя карда менишастам. аз полисия иҷозат пурсидам ки аз тиреза ба берун нигоҳ кунам ва азбас ки вай ҳам мехост сазовори хуруси таваҷҷӯҳ гардад, ҷавоб дод ки ҳар чӣ қадар дилат хоҳад тамошо кардан гирам. барои вай чӣ ҷои тарс буд. поезд бо суръати тамом мерафт. дере нагузашта полисия хунук хӯрд, чунки шамол рост ба тиреза мезад. вай дар
аз дар дуртар рафта дар миёнҷои купе нишаст. ман бошам хунукиро ҳис намекардам. оҳиста дасти чапамро аз тиреза бароварда дасти дарро тоб додам ва онро ба дасти ростам дошта меистодам ки кушода нашавад. вақт мегузашт. якбора парвоз ҳуштак кашида гашташро суст кард. лаҳзае ки ман дер боз онро мунтазир будам расид. ман зуд дарро тела дода бо тамоми қувват аз вагон поин ҷаидам ва ба даруни ҷӯй афтидам. хушбахтона маъюр нашудам, чунки бо даст ба нишебии пуштеро такя кардам, вале чунон сахт лат хӯрда будам ки аз по афтода беҳуш шудам. вақте ки ҳушёр шудам, ба назарам чунин менамуд ки ман ҳоло ҳам дар поезд рафта истодам. аммо кори аҷоиб, рӯям тамоман тар буда, дар рухсора ва пешонаам навозиши гарм ва меҳрубонона ҳис кардам. ман чашмонамро кушодам. сахт кадом як саги нафратангези зард рӯи маро мелесид. чашмони ман ба чашмони Матия ки дар болои сарам зону вохӯрданд. ту наҷот ёфтӣ, хитоб намуд вай ва сагро ба як тараф тела дода маро бусид. мо дар куҷоем? дар болои ароба. моро боб савол карда бурда истодааст. аҳволат чӣ тавр? пурсид боб ба тарафи ман баргашта. намедонам, ба назарам ҳама ҷоя сиҳат барем. кани дасту поятҳоро ҷумонд. фарёд кашид боб. ҳар чӣ қадар ба он фармуд иҷро кардам. хеле хуб, гуфт Матия, ягон ҷояш нашикастааст. ҳамин чӣ рӯй дод? ту аз поезд пага нағз ҷаҳидӣ, аммо такон туро гиш кард ва ту ба даруни ҷой афтидӣ. боб дид ки ту ҳам ҳайл кардӣ ва аз болои теппа пӯшест поин фуромда туро рӯи даст бардошта овард. гумон кардем ки ту мурдаӣ. тарсу аввоҳима ба ғаму ғусsaро хуб аз сар гузарондем. худоро шукр ки зинда мондӣ. полисай чӣ шуд? ба поезд рафта истодааст. ман чизи аз ҳама асосиро дониста гирифтам. ба атрофам назар андохта саги зардеро дидам ки бо чашмони пурсадоқат меҳрубонона ба ман менигрист ва чашмонаш ба чашмони капи монанд буд. вале охир капи ман сафед ку? кани капи? пурсидам ман. вай дар куҷост? пеш аз он ки Матия ба ман ҷавоб гардонад, саги зард худашро ба тарафи ман ҳаво дода вангоҳ садан гирифт. мана охир? вай гуфт Матия, ман ӯро ранг кардем. он гоҳ ман ба навбати худ капиро сила кардам, бусидан гирифтам. барои чӣ вайро ранг кардӣ? ин қиссаи дурдароз аст. ҳозир ман ба ту ҳикоя карда медиҳам. вале боб ба ӯ иҷоза надод ки нақд кунад. аспро идора кун. муроҷиат намуд. гуфт вай ба Матия, ин нақд дор. ман ҳозир ба ароба машғул мешавам. онро ба чунон шакле даровардан лозим ки дар заставаҳо нашиносанд. аробаи мо ба як аробаи муқаррарае буд ки катони болояш ба чамбаракҳо кашида шуда буд. боб чамбаракҳоро ба даруни ароба гузошта катонро чорхат карда фармуд ки ман ба он болоям бипошам. баъд ба Матия ҳам маслиҳат дод ки ба таки катон даромада рӯз шавам. бо ҳамин тариқ намуди зоҳирии ароба дарҳол тағйир ёфт. акнун катони болояш кабуд ва ба ҷои 3 нафар фақат як кас менишаст. агар моро дунболгирӣ мекарданд, дар он сурат нишонаҳоеро ки касони аробаи моро дидагӣ мегуфтанд, онҳоро гаранг мекард. мо куҷо рафта истодем? пурсидам ман аз Матия, вақте ки ӯ ба паҳлӯи ман дароз кашид. ба Лютхамптон. ин бандари хурдакак будааст. дар соҳили баҳр воқеъ аст. бародари боб дар он ҷо капитани киштӣ аст ва ҳар он қадар калоне мебошад ки он барои равғану тух ба Франсия рафта меояд. агар мо наҷот ёбем, эҳтимол наҷот ёбем, он гоҳ аз боб миннатдор шуданамон лозим аст. ҳама корро вай тақ кард. аз дасти акти худи ман чӣ меомад? боб бо воситаи найча хатчаро пуф карда ба ту партофтан ва аз поезд халос задани туро фикр карда баромад. вай рафиқонашро розӣ кунон ки ба мо ёрӣ асп диҳанд. ёяд вай барои ба Франсия рафтан киштӣ ёфт. зеро агар ӯ ба пароход рафтанӣ мешудӣ, эҳтимол туро дастгир мекарданд. диди рафиқ доштан чӣ тавр нағз аст? ақли кӣ гирифт ки капиро бурдан лозим аст? ақли ман. аммо ба ранги ва зард молиданамро боб фикр кард ки ӯро баъди аз политсия ҷерри чӣ тавр ӯро раиси суд ҷерри бофаросат номида буд, дуздиданамонро нашиносад. ин дафъа ҷерри бофаросат набаромад ва сустӣ кард. капиро аз даст дод. рости гап, капи бӯи маро гирифта ба қариб ҳамаашро худаш кард. поят чӣ? сиҳат шудааст ё қариб сиҳат шудааст? рости гап намедонам. ман вақт надоштам ки дар бораи поям фикр кунам. роҳҳои Франсия барин дар роҳҳои Англия озодона гаштан мумкин нест. дар ҳама ҷо посбонгоҳҳо месӯзанд ва барои роҳ пул мегиранд. вақте ки ба ин посбонгоҳҳо наздик мешудем, боб ба мо мефармуд ки ором хобида наҷунбем ва ба посбонҳо аробаи дучархаӣ дар болояш фақат як кас нишастагиро медиданд. боб ба онҳо ҳазу мутоиба мекард. оромона ва ба наздашон гузашта мерафт. боб худро гирим карда ба фермери ҳақиқӣ монанд шуда буд. ҳатто каси ӯро нағз медонистагӣ ҳам ҳозир шинохта наметавонист. мо тез роҳ мегаштем. аспи хуб буд ва боб вайро нағз идора мекард. вале ба ҳар ҳол вайро дам дода ему ҷавд додан лозим буд. мо ба корвонсарой нарафтем.
боб аробаро дар беша нигоҳ дошта лаҷомро ба сари асп гирифт ва турбии ҷавро аз рӯи ароба гирифта ба сари вай овехт. Ҳаво қариб торик шуда буд ки мо аз хатари дастгир шудан эмин будем. акнун ман хотирҷам бо боб гап зада аз самими қалб ба вай миннатдорӣ баён карда метавонистам, вале ӯ нагузошт ки ҳамаро гапро гӯям. шумо ба ман ёрӣ дода будед, гуфт вай дасти маро фишурда. имрӯз бошад дар навбати худ ман ба шумо ёрӣ медиҳам. ғайр аз ин шумо дӯсти матия ҳастед. барои матия бар ин бачаи нағд бисёр некиҳо кардан мумкин. ман аз вай пурсидам ки летхетон дур аст ё наздик. вай ҷавоб дод ки қариб 2 соат роҳ мондааст ва шитоб кардан лозим. киштии бародари ӯ рӯзҳои шанбе ба франсия меравад. имрӯз бошад панҷшанбе аст ва ба фикри ӯ киштӣ бояд субҳи барвақт баро барад. мо боз дар зери катон ба рӯи пахол хобидем. аспҳое ки нағз дам гирифта буд тез метохт. ту метарсӣ? пурсид аз ман матия. метарсам ки боз маро дастгир накунанд. натарс, ҳеҷ чиз намешавад. вақте ки поезд истод полисай ту рапорт менависад, вале то саршавии кофтикҳо вақти зиёде мегузарад. мо хеле дур меравем. илова бар ин онҳо намедонанд ки мо аз ричхельмен шино карда неҳастем. дар айни ҳол аспи мо ки боб ӯро нағз идора кард аз роҳи беодам чолокона медавид. дере нагузашта мо рафшаден додем ки он сари вақт гоҳе ғоиб мешуд, гоҳе боз пайдо мешуд. ин чароғи раҳнамо буд. мо ба бандар расидем. боб лаҷоми аспро кишида маҷбур намуд ки қадам партофта равад ва бо эҳтиёт ӯро ба кӯчабоғ хай кард. вай аз ароба фуромда ба мо фармуд ки дар болои он нишаста аспҳоро дошта истем. худаш бошад рафта фаҳмиданӣ шуд ки бародараш дар ҳамин ҷо аст ё не. оё ба мо ба киштии ӯ савор шуда сафар карда метавонем? бояд иқрор шавам ки боб ба назарам хеле ҳаял кард. ману матия хомӯш нишаста гӯш мекардем ки дар ким куҷо дуртар аз мо баҳр ба соҳили регзор зада садо мебаровад. ин садоҳо ҳаёҷони маро дучанд мекард. мо ҳарду меларзидем. оқибат садои помонӣ шуда шуд. боб гашта меомад. ҳозир тақдири ман ҳал мешавад. маълум шуд ки боб танҳо набуд. вақте ки ӯ ба мо наздик шуд дидем ки шахсе ҳамроҳи вай аст. дар сар телпаки барчигӣ, дар бар нимтанаи рахрах дорад. ин бародари ман, гуфт боб. вай шуморо бо худ ба киштӣ мебарад. ҳозир бошад нағзаш биёед, хайрухуш мекунем. набошад донанд ки ман дар ин ҷо будам. ман ба тарафи боб тохта ба ӯ ташаккури изҳор намудам. аммо вай сухани маро бурда дастамро сахт фишурд. кирои ташаккур намекунад. гуфт вай дӯстон бояд ба якдигар роҳ расонанд. умедворам ба мо боз ба ҳамдигар вомехӯрем. ман хушбахтам ки ба матия ёрӣ расондам. мо ба дунболи бародари боб равона шудем ва якчанд кӯчаи ороми шаҳрро тай карда ба соҳил расидем ки дар он ҷо шамоли баҳр рост ба рӯи мо мевазид. бародари боб ҳеҷ чиз нагуфта киштии омодаи сафарро ба даст ба мо нишон дод. баъд аз якчанд дақиқа мо аллакай дар саҳни кишта будем ва ӯ моро маҷбур кард ки бо каюти хурдакак фароем. ман баъд аз 2 соат ба роҳ мебароям. овоз набароварда дар ҳамин ҷо шинед. ҳамин ки вай дари каютаи моро қулф зад, матия худро ба оғӯши ман ҳаво дода маро сахт бусид. акнун вай дигар намеларзид. боби 20. мурғи қӯ. баъд аз он ки капитан баромада рафт, муддате чанд гирду атроф ором ва хомӯш буд. танҳо бод дар миёни сутунҳои киштӣ хишир мекард ва об ба қисмҳои зериобии киштӣ бархӯрда шалаппас мезад. вале оҳиста оҳиста дар киштӣ ҷунбуҷӯ сар шуд. дар саҳни киштӣ садоҳои помонӣ баланд гардид. арғамчинҳо меафтиданд. ғалтакҳо ғичирос заданд. ғарғараҳои занҷирҳоро мепечондагӣ ва мекушодагӣ ба чархзанӣ сар карданд. дарёнавардон бодбонҳоро бардоштанд. сукон ғичирос зад ва якбора киштӣ ба тарафи чап хам шуда ҳаракат кард. мо аз соҳил дур шудем. ман наҷот ёфтам. алвончхӯрии киштӣ ки аввал андак буд дере нагузашта сахт шуд. киштӣ дар байни мавҷҳо гоҳ ғӯта мезад ва гоҳ боло меҷаид. мавҷҳои вазнини баҳр омада ба девораҳои рости он мезаданд. матии бечора, гуфтам ман ба рафиқам ва дасти ӯро ба даст гирифтам. дар ҳамин вақт дари каюта кушода шуд. агар ба саҳни киштӣ баромаданӣ бошед, акнун хавфаш нест, гуфт ба мо капитан. дар куҷо камтар алвонҷ мехӯрад? пурсид матия. вақти хобидан камтар алвонҷ мехӯрад. ташаккур, набошад ман дар ҳамин ҷо монда дароз мекашам. ва матия ба болои тахтаҳо дароз кашид. ман хостам ҳамроҳаш истам, аммо вай маро ба саҳни киштӣ равона карда гуфт: модом ки ту дар озодӣ ҳастӣ, ҳамеша ин ду пула гап. ҳеҷ гоҳ фикр намекардам ки ҳатто касалии баҳрӣ ба ман роҳат мебахшида бошад. вақте ки ман ба саҳни киштӣ баромадам, маълум шуд ки дар ин ҷо фақат арғамчинро дошта рост истодан мумкин аст.
дар торикӣ ғайр аз кафки сафед чизи дигареро дидан мумкин набуд. киштии хурдакаки мо дар байни ин кафк пеш рафта ҳамин замон чаппа мешудагӣ бар ин мешуду якпаҳлӯ мешуд, вале чаппа нашуда баръакс сабуктвор аз рӯи мавҷҳое ки онҳоро боди мурод меронд шино мекард. ман гашта ба қафо нигаристам. чароғҳои бандар дар тумани тира мисли нуқтаҳои хурдакаки дурахшанда менамуданд ва оҳиста оҳиста нопадид шудани онҳоро дида ман бо ҳисси хурсандонии озодӣ ба Англия хайрбод мекардам. агар бод суст нашавад ба ман рӯй оварда, гуфт капитан, мо ҳамин бегоҳ ба Франсия мерасем. Эликс киштии бодбондори нағз буд. азбаски Эклипс фақат бевақтии шаб ва ба бандар расид, капитан ба мо иҷозат дод ки шабро дар киштӣ гузаронем. пагоҳи рӯзи дигар мо ба ӯ барои ёрмандиаш аз самими дил ташаккур баён намуда видо кардем. агар шумо ба Англия баргаштан хоҳед, гуфт вай дастони моро сахт фишурда, дар хотир дошта бошед ки Эклипс дар ин ҷо рӯзҳои сешанбе шино мекунад ва ба хизмати шумо ҳозир аст. ин аз тарафи вай илтифоти калоне буд, вале на ман ва на Матия хоҳиши аз ин таклиф истифода кардан надоштем. ҳар кадом мо ба ин асосе доштем. мо ба хоки Франсия фаромуда ҳамроҳи худ ғайр аз сару либоси танамон ва асбобҳои мусиқиямон чизи дигаре надоштем. ҳарчи Матия уди маро аз хотир набароварда буд. халтаҳои мо бо тамоми чизи дарунашонбудагӣ дар аробии оилаи Дрикскол монда буд. хушбахтона Матия 12 франкро рӯз карда будааст. ба вай боз он пулҳое ки мо бо ҳамроҳии боб ба дорбозҳо даромад карда будем илова мешуд. ҳамааш қариб 40 франк мешуд, ки ин барои мо як пули калоне буд. Матия хост ки пулҳоро ба боб ба ивази ин хароҷоте ки барои гурехтани мо карда буд диҳад, аммо боб гуфт ки барои хизмати дӯстон пул намегиранд ва ҳеҷ чиз гирифтан нахост. мо ба соҳил фаромуда дар навбати аввал барои супоридани халтаи кӯҳнаи солдатӣ рафтем. баъди чанде дар роҳ ба мо аз ҳама даркорӣ ва ниҳоят харитаи Франсияро харидем, ки чизе бароямон аз ҳама заруртар буд. акнун дар пешамон ҳалли чунин масъалаи меистод ки ба куҷо ва ба кадом роҳ равем. ба ман бошад, гуфт Матия, фарқ надорад, ба ҳар ҷое ки бошад ман ба рафтан тайёр, аммо як чизро аз ту илтимос мекунам. чиро? аз соҳили ягон дарё ё канал ба тарафи резишгоҳ нигоҳ карда рафтан лозим. ман дар ин бобат як мулоҳизае дорам. ман Матияро пурсуҷӯ накардам ки вай чӣ гуна мулоҳиза дорад ва ӯ ба гапаш давом дода гуфт, ман ҳозир дар чӣ хусус фикр карданамро ба ту мефаҳмонам. вақте ки Артур бемор буд, хонум Миллиган ӯро ба баржа савор карда дар дарё гирифта мегашт ва ба ҳамин тариқ ту ба мурғи қу вохӯрда будӣ. ҳоло Артур сиҳат шудагӣ, яъне аҳволаш беҳтар шудагӣ, вале ӯ ҷиддӣ касал буд ва ба назарам хонум Миллиган аз сари нав ӯро дар дарёҳо ва каналҳое ки аз он ҷо мурғи қу шино карда метавонад гирифта гаштааст. агар мо ба ҷараёни ин дарёҳо нигоҳ карда рафтан гирем, он гоҳ шояд ба мурғи қу вохӯрда монем. вақте ба ту кӣ гуфт ки мурғи қу дар Франсия аст? ҳеҷ кас, вале таваккал карданамон лозим аст. ман мехоҳам ки наве карда хонум Миллиганро ёфтан лозим. ман чунин мешуморам ки мо бояд барои ин аз ҳеҷ чиз рӯ нагардонем. бо Лиза, Алексис, Бенҷамин ва Этниета чӣ кор кардан лозим? дар вақти хонум Миллиганро ҷустуҷӯ кардан намон, ҳамаи онҳоро хабар мегирем. фақат ҳамин ки қад-қади ҷараёни дарё канал рафтанамон лозим. аз харита бин кадом дарё ба мо аз ҳама наздик аст. ман харитаро барои алаф паҳн карда дар ҷустуҷӯи дарёи наздиктарин шурӯъ намудем. маълум шуд ки дарёи Сена аз ҳама наздиктар будааст. биё то Сена меравем, гуфт Матия. он гоҳ ба Париж даромаданамон лозим мешавад. хайр чӣ? ман аз Виталис шунида будам ки ягон касро ёфтанӣ шивӣ, ӯро дар Париж ҷустуҷӯ кун. агар полисияи англис аз паи ман афтода барои маро
گفتن بیاید محض برای این انگلیه رو ترک کردن حجت نبود. مگر پلیس انگلیس رو در فرانسه هم تعقیب کردن میتواند نمیدونم، ولی اگر تواند آنگاه به پاریس رفتن لازم نیست. نباشد بیا قد سینه تا کناره های پاریس میرویم، بعد آن رو دور زده از پاریس که گذشتیم باز قد جریان رفتن میگیریم. من هم ذره خواهشی به گرفول واخوردن ندارم. معلوم خوش در راه از همه اختیارکاران و باشندگان اطراف میپرسیم، از بس که مرغ قو به برجه های مقرری مانند نیست. بشبه آن را میبینند. اگر ما در آن در سینه دچار نشویم، لاورا، گارونا و همه دریاهای فرانسه را جستجو کرده میبریم. عاقبت ما آن را مییابیم. با این طریق ما مسئله راه رو حل کرده به کپی مشغول شدیم. کپی که رنگی زرد مالیده شده بود برای من سگ بیگانه بری مینمود. ما صابونی آبکی خریده در جویچه نزدیکترین از سری راه همان برآمدگی با دقت به شسته رواندنی رنگی او شروع نمودیم. اگر یکی از ما مانده میشد دیگری شستن را دوام میداد، ولی رنگی دوستمان با مالدگی رنگی خیلی نقص بوده است. برای آنکه کپی رنگی طبیعی خود را گیرد چندین کرد او را شستشو کرده یک زل صابون زدن لازم می اومد و برای این کار هفته ها حتی ماه ها لازم شد. وقتی که ما از فراز تپه های و جنگلزاران پشت شده در خمگشت راه سایناک که بعد از یک روز تمام شدن راه گشتن به آنجا برآمده دریای سینه را که آبی آرام و پراقتدارش هموار جاری میشد دیدیم. سینه را که پر از کشتی بود و دودی آنها به آسمان پیچیده تا به نزد ما می اومد. ماتیا گفت که این منظره زیبا او را به آب آشتی میدهد و اکنون میفهمد که از روی سطح این آرام از بین مرغزارهای تر و تازه، صحراهای شودگار کرده ایستاده و بیشه های سیرسایه که ساحل های آن را حاشیه گرفته بودند شنا کردن چگونه فرح بخش می باشد. من باوری دارم که خانم میلیگان پسری بیمارش را محض در دریای سینه گرفته گشته است. گفت وای حاضر میفهمیم، بیا از باشندگانی همین دهه پایان بودگی میپرسیم. بعد از پرسجو معلوم شد که مرغ قو از اینجا نگذشته بوده است، یا گذشته باشد هم شبانه گذشته است، زیرا آن را هیچ کس ندیده بود. خوشبختانه وقتی که ما به شرنتان رسیدیم و سوال ما درباره مرغ قو جواب دادند که در اینجا همین گونه برجه پیشایواندا را دیده بودند. ماتیا نهایت خرسند شد. در ساحل دریا برقص درآمد. بعد اسکریپکه را به دست گرفته марши музаффариятро бо рӯҳбаландӣ ба навохтан сар кард. ман бошам дар ин асно пурсуҷӯро давом медодам. оқибат боварӣ ҳосил намудам ки он баржа дар ҳақиқат мурғи қу будааст. қариб 2 моҳ пеш аз ин мурғи қу аз назди шаратон гузашта ба тарафи саргаҳи сена рафта будааст. 2 моҳ. дар ин 2 моҳ вай албатта хеле дур рафта буд. аммо чӣ ҷои гап, гарчанде мурғи қуро 2 аспи нағз кашад ҳам мо ба пойҳои худамон умед баста оқибат ба ӯ раста мерафтем. мо аз пайи мурғи қу рафта дар айни ҳол дар дрези ки дар он ҷо Лиза зиндагонӣ мекард наздик мешудем. вақте ки ман ба харита нигоҳ мекардам ба тапиши дил ба худ савол додам, аз канали Нивернеси мегузашта бошад. маълум шуд ки мурғи қу ба тарафи саргаҳи Иона рафта будааст. пас мо аз дрези гузашта меравем ва Лизаро мебинем. Лиза дар бораи хонум Миллиган ва Артур худаш ба мо нақл карда медиҳад. аз он вақте ки мо аз пайи мурғи қу афтодем ба додани тамошо кам машғул мешудем ва Капи ҳамчун артисти бовиҷдон ин саросемаи моро намефаҳмид. барои чӣ мо ба вай имконият намедодем ки косача дар даҳон дар пеши тамошобинони муҳтарам нишинад ва то ҳамён кушода пул додани онҳо босаброна интизор шуда истад. миқдори пуле ки аз тамошоҳо ба даст меовардем рафта рафта кам мешуд ва пули дастамонбудагӣ рӯз то рӯз адо шудан мегирифт. сарфи назар аз манзилгоҳҳои дурударози рӯзона тайкардагӣ шабона аз хастагӣ шикоят намекардем. баръакс рӯзи дигар мо кӯшиш менамудем ҳарчи барвақттар аз хоб бархезем ва боз ба роҳ медаромадем. аз хотират набарояд, маро ҳам бедор кун.
мегуфт Матия, ки хобиданро нақд медид ва ҳангоме ки ман ӯро бедор мекардам, вай саросема давида аз ҷой мехист. барои сарфа кардани пул мо хароҷотамонро кам кардем ва азбаски ҳаво гарм буд, Матия гуфт ки вай дигар гӯшт хӯрдан намехоҳад, зеро дар тобистон гӯшт зарар дорад. акнун мо бо як бурда нон ва нимта тухми пухтагӣ ё нони ба рӯяш андак равғанмолдагӣ қаноат мекардем. дар назди ҳар як шлюза мо дар бораи мурғи қӯ як хабари тоза мешундем, чунки дар ин канал киштидонҳо кам буданд ва ба вай ҳама диққат мекард. ба мо на фақат дар хуsuси мурғи қӯ, балки ҳатто дар бораи хонум Миллиган ва Артур, писарбачае ки қариб ҳамеша дар саҳни биржа дар зери айвонча мехобид ва онро кабутӣ ва гулҳо печонда буд, нақд мекарданд. назар ба гуфти онҳо, вай баъзан аз ҷояш мехестааст. пас Артур худро хеле нақс мекардааст. мо ба Дрезин наздик мешудем. то ба Дрезин расиданамон 2 рӯз, баъди 1 рӯз ва оқибат якчанд соат роҳ монд. мо бешаеро ки тирамоҳи соли гузашта дар он ҷо бо Лиза бозӣ карда будем, шлюза ва хонаи Катерина амаро дидем. мо маслиҳат накарда тез қадам роҳ гаштем. баъд ману Матия ба тохтан дарондем. капи ҷойҳо шиносро дида пешпеши мо чорхез тохт. вай ба Лиза аз омадани мо хабар медиҳад ва ӯ ҳозир ба пешвози мо давида мебурояд. вале Лизаро не, балки капиро дидем, вай ба чунин қиёфае тохта меомад ки гӯё вайро зада пеш карда бошанд. мо лаҳзае дар ҷойамон истодем ва сабаби онро намефаҳмидем. ҳамин тавр мо шубҳаи худро ҳал намуда боз пешҳаракат намудем. капи хиҷолат кашида аз қафои мо метохт. марди панҷараи шлюзро ба ҳаракат медорад, аммо ин амаки Лиза набуд. мо ба хоноча наздик шудем. зани ношиносе дар ошхона мегашт. Катерина ама дар куҷост? пурсидам ман аз ӯ. гӯё ки мо ба ӯ саволи беҷо дода бошем. қариб 1 дақиқа чизе нагуфта хомӯшона ба мо нигарист. ниҳоят ӯ ҷавоб дод, вай дигар дар ин ҷо зиндагӣ намекунад. набошад дар куҷост? дар Миср. ману Матия саргарангона ба якдигар нигоҳ карда мондем. дар Миср? мо ҳатто чӣ будани Миср ва дар куҷо воқеъ гаштани ин мамлакатро аниқ намедонистем. мо тасаввуроти хеле доштем ки дар ин мамлакат дар роҳи дур, хеле дур, дар ким куҷоҳо, дар он тарафи баҳрҳо воқеъ гаштанд. Лиза чӣ? шумо Лизаро медонед? набошад чӣ? Лиза ҳам рафт. ӯро як англиззан ки аз он ҷо гузашта мерафт ба худ гирифта буд. Лиза дар мурғи қӯ мебошад. пас ин дар хоб аст. занак асли воқеаро ба мо нақл намуд. шумо Реми? пурсид вай аз ман. ҳа. хош, вақте ки шавҳари Катерина амма ғарқ шуд, ба гап сар кард вай. чӣ тавр ғарқ шуд? дар шлюза ғарқ шуд. охир шумо намедонед? вай ба об ғалтид ва дар зери биржа монд. азбаски мехи биржа дармонда буд, шино карда баромада натавонист. дар кори мо ин гуна воқеот тез мешавад. ҳамон вақте ки вай ғарқ шуд, гарчанде Катерина ама зани бағайрат бошад ҳам аҳволаш хеле бад буд. ба вай таклиф карданд ҳамроҳи оилае ки ба вай пештар аз он доир шуда хизмат мекард ба Миср равад. аммо вай ба Лизи хурдакак чӣ кор карданашро намедонист. як бегоҳӣ дар назди шлюза биржае қарор гирифт ки дар он англиззане бо писарбачаи бемор шино мекард. дар байни англиззан ва Катерина ама гап кушода шуд. англиззан барои бо писараш бозӣ кардан ки беҷамоии бачагон зиқ мешуд, кӯдакеро мекофт ва аз Катерина илтимос кард ки Лизаро ба вай диҳад. ваъда кард ки ба Лиза ғамхорӣ мекунад ва кӯшиш менамояд табобаташ карда ҳаёти ояндаи вайро таъмин мекунад. Катерина ба таклифи он англиззан розӣ шуд ва Лиза ба биржа савор шуд. он гоҳ Катерина ба Миср рафт. акнун шавҳари ман ба ҷои шавҳари ӯ кор мекунад. Лиза пеш аз рафтанаш ба воситаи аммааш аз ман хоҳиш кард ки дар вақти ба ин ҷо омадани шумо инро ба шумо гуфта диҳам. ҳамааш ҳамин. ман гаранг шуда чӣ гуфтанамро намедонистам. аммо Матия худашро гум накард. англиззан ба кадом тараф рафт? пурсид вай. ё ба ҷануби Франсия ё ба Швейтсария. Лиза ваъда карда буд ки ба ман мактуб менависад, то ин ки ман адреси ӯро ба шумо диҳам, аммо то ҳол аз ӯ ҳеҷ чиз нагирифтам. боби 21. ба мурод расидем. ман пештара бар ин ҳайрон истода гап намезадам. Матия ба ҷои ман ҷавобҳои даркорӣ медод. мо аз шумо хеле миннатдорем, боадабона гуфт ӯ ва маро сар тела дода аз ошхона баровард. рафтем, гуфт вай, ба пеш. мо на фақат ба Артур ва хонум Маллиган, балки бо Лиза ҳам вомехӯрем. ҳама кор хеле хуб соз шуд. агар мо дар Дрезди меистодем, вақтро аз даст медодем. акнун метавонем таъхир накарда роҳамонро давом диҳем. омади корро бин.
خیلی وقت باز کارمان برار نمیگرفت. شاید اکنون برار کند و ما وقت رو از دست نداده از پی برژ مرغ قو شدیم و فقط برای شبگذرانی یک چند سو کار کردن می ایستادیم. در دزیست که کانال نی балаура мерезад ба мо дар бораи мурғиқу маълумотҳои тоза доданд. вай ба канали гирдогирд равона шуда аз он ҷо мебоист ба канали марказӣ даромада аз он ҷо то шалон шино менамудааст. дар лиён мо ба мушкилиҳои ҷиддӣ дучор шудем. мурғи қу кадом роҳро интихоб карда бошад? ба рона поён рафта бошад ё боло? дигар хел карда гӯем акнун хонум Миллиган ба кадом тараф рафта бошад? ба Швейтсария ё ба ҷанубии Франсия? мо аз ҳамаи дарёнавардҳо, қайиқчиҳо ва одамони дар соҳили дарё истиқомат мекардагӣ пурсуҷӯ намуда оқибат боварӣ ҳосил намудем, ки хонум Миллиган ба Швейтсария рафтааст. он гоҳ мо ба ҷараёни ронаш нигоҳ карда рафтем. аз Швейтсария ба Италия рафтан осон аст, гуфт Матиа. ин ҳам тасодуфи саодатманде мешуд. агар мо хонум Миллиганро ҷустуҷӯ карда истода ба ватани ман рафта монем. Кристина ҳай хурсанд мешудагист. азизам Матии нағзакак, ӯ дар ҷустуҷӯи касоне ки ман дӯсташон медоштам ёрӣ мерасонид, вале ман ҳам барои он ки вай хоҳарчаи хурдакии худро оғӯш намояд коре накарда будам. баъди аз лиёна баромаданамон масофаи байни мо ва мурғи қу анча кам шудан гирифт, чунки дар рона аз рӯи тезии ҷараёнаш назар ба сена боло шино кардан мушкилтар буд. вале ман харитаро омӯхта шубҳа менамудам, ки мо ба Швейтсария нарафтан пеш бо мурғи қу расида метавониста бошем ё не. ман он вақтҳо намедонистам, ки бо воситаи рона то кӯли Женева расидан мумкин аст ва мо хаёл мекардем, ки хонум Миллиган бо мурғи қу ба Швейтсария рафтан мехоҳад. мо харитаи Швейтсарияро надоштем. мо ба шаҳри Сейсел, ки дарё онро ба ду қисм ҷудо мекард, аз болои дарё кӯприки муаллақ сохта будам, ба соҳил фаромадем ва ҳангоме ки ман аз дур мурғи қуро дидам, ниҳоят ба тааҷҷуб афтодам. мо ба пеш нигоҳ карда тохтем. оре ин бешубҳа мурғи қу буд. аммо чӣ бошад, дар болои он касе наменамуд. вай дар зери шипанг дар лангар меистод. ҳамаи тирезаҳояш маҳкам буданд ва дар пешайвонаш гул набуд. чӣ воқеа рӯй дода бошад? ба Артур чӣ шуда бошад? мо дар ҳолате ки аз ҳаяҷон нафасамон мегашт дар ҷойамон истодем, аммо ҷуръат пайдо карда рафта фаҳмидан лозим буд, ки чӣ ҳодиса рӯй дода бошад. шахсе ки мурғи қуро посбонӣ мекард ба мо чунин хабар дод: англисзане ки дар мурғи қу бо ҳамроҳии ду кӯдак, писарбача ва духтарбачаи хурдакак ба ин ҷо омада буд, ҳозир дар Швейтсария мебошад. ба тарафи саргаҳи дарёи Рона шино кардан мумкин нест. хонум ҳамроҳи кӯдакон аспакӣ ба он ҷо рафтанд. тирамоҳ вай ба биржа бармегардад, баъд бо дарё шино карда то баҳр меравад ва зимистонро дар он ҷо мегузарад. мо оҳи сабука киштем. ҳоло он хонум дар куҷост? пурсид Матия. вай тахмин карда буд, ки дар соҳили кӯли Женева дар Вена сайфиеро ба иҷора гирад, аммо адреси аниқашро намедонам. вай тобистонро дар ҳамон ҷо мегузарад. ба пеш ба Вена, ба Веве. дар Женева мо харитаи Швейтсарияро харида он шаҳр ё деҳаҳоро кофта биёбем. азбаски хонум Миллиган тамоми тобистонро дар сайфия гузарондани буд, мо боварӣ доштем, ки ӯро кофта меёбем. баъди 4 рӯзи аз Сейсел баромаданамон мо ба Веве расидем. дар атрофҳои он, дар худи соҳили кӯли Кабуд, дар қулъаҳои кӯҳҳои ҳамон ҷо хонум Миллиган, Артур ва Лизаро ҷустуҷӯ менамудем. мо айнан ба вақташ расида омада будем. дар кисаи мо ҳамагӣ 2-3 сӯ монда ва такчарми кафшҳоямон канда шуда афтида истода буд. вале Веве чӣ тавре ки мо тасаввур мекардем, деҳачаи начандон хурдакаке буд. ин шаҳр гуфтан мумкин шаҳри хеле калоне буд, чунки ба вай боз деҳаҳои бисёре ва чегараҳои шаҳр ҳамроҳ мешуданд, ки ҳам роҳи онҳо як ноҳияро ташкил медоданд. мо ба зудӣ фаҳмидем, ки ҷои истиқомати хонум Миллиганро ё ба таври оддӣ англисзан бо писари бемораш ва духтарча пурсуҷӯ кардан бефоида мебошад. шаҳри Вева ва соҳилҳои кӯл аз англисҳо ва англисзанҳо чунон пур буд, ки аз курортҳои гирду атрофи шаҳри Лондон мондани надошт. аз ҳама беҳтараш ҷустуҷӯро худамон давом додем. барои мо ин кори мушкил набуд. танҳо сурудҳои медонистагиамонро дар тамоми кӯчаҳо навохта ва суруданамон лозим буду бас. дар як рӯз мо сар то сари Веваро давр зада баромадем.
аммо аз хонум Миллиган дареке наёфтем. рӯзи гар мо ҷустуҷӯро дар атрофҳои веве давом додем. мо таваккалкунон рост аз роҳҳо гузашта мерафтем, аммо дар таги тирезаи хонаҳо мусиқинавозӣ карда аҳамият намедодем, ки ин тирезаҳо пӯшидаганд ё кушода. гарчанде қариб ҳамаи он ҷоро давр зада, тамоми гирду атрофро аз назар гузаронда ва гоҳ-гоҳ одамонеро, ки ба назарамон гарм менамуданд, пурсида бошем ҳам, бегоҳирозӣ бе ҳеҷ натиҷа баргаштем. дар ин роз мо ду бор бефоида хурсанд шудем. як бор ба мо ҷавоб доданд, ки англизани момегуфтагиро нағз мешиносанд, аммо фамилияшро намедонанд ва ба мо хоначаеро, ки дар қабати кӯҳ сохта шуда буд, нишон доданд. бори дигар моро бовар кунанда гуфтанд, ки англизани момегуфтагӣ дар соҳили кӯл истиқомат мекунад. дар ҳақиқат ҳам дар соҳили кӯл ҳам дар қабати кӯҳ англизанҳо истиқомат мекарданд, аммо на ин ва он на дигараш хонум Миллиган набуданд. мо атрофи веверо бо диққат кофта баромада ба тарафи Кларан ва Монтре ба дили ғамгин, аммо ноумед нашуда раҳсипор гаштем. он чӣ ки имрӯз ба мо муяссар нагардида буд, ҳатман пагоҳ ба даст медаромад. мо аз роҳҳои саворагарде, ки дар ҳар ду тарафи онҳо алафи буттаҳо ба ҳам печида деворҳои сабзро ташкил мекарданд ва аз пайраҳое, ки аз байни тогзорҳо ва боғҳои мевадор каҷу килеб шуда мерафтанд ва роҳчаҳои серсояи дарахтони калони кастонадор, ки ба зери шохаҳои сербаргашон на ҳаво ва на офтобро мегузаронданд, ба ғайр аз ушнаи мулоим чизи дигаре нароида буд, гузашта мерафтем. дар ҳар қадам панҷараҳои оҳанин ё деворҳои чӯбӣ мевомехӯрданд ва аз паси онҳо пайрачаҳои рехпошидагӣ ва марғзорҳо бо палчаҳои гулшинондагӣ ва буттадор намудор меистодаанд. дуртар дар байни кабудизор хонаҳои зебо ва сайфинаҳои орододашудагӣ меистоданд, ки даврашонро растаниҳои печонда гирифтагӣ буданд. қариб дар ҳар боғ аз байни дарахтон ё худ буттаҳо шӯълаи равшанӣ даромада меистод ва аз он ҷо манзараи кӯли дурахшон, ки кӯҳҳои тира онро ҳошия гирифта буданд, намудор шуда меистод. ба мо хеле баланд мусиқӣ навохта суруд хондан лозим меомад, то касоне, ки дар он сайфияҳо истиқомат мекарданд, овози моро шунаванд ва то бегоҳ мо тамоман аз мадор мерафтем. боре мо рӯзона дар кӯча дар панҷараи сайфия истода месурудем. аз қафои девор воқеъ гашта буд. мо ба ҳеҷ чиз аҳамият надода будем. ман то расидани овозам нақароти суруди аввали неополитиниамро мехондам ва ҳамин ки онро давом доданӣ шудам, якбора аз қафои мо аз паси девор садои фарёд, баъд як овози аҷиби пастро шунидем, ки нақороти дуюми сурудро сар карда хонд. ин кӣ бошад? Артур неми тахмин карда гуфт Матия. ин Артур не, ин овози ӯ набуд. дар айни замон капи ҳама нишонаҳои хусандиро зоҳир карда уллос мекашид ва қат ба девор мепарид. ман худамро дошта натавониста фарёд задам. дар он ҷо кӣ месарояд? овози ношинос гуфт Ремми. ба ҷои ҷавоб номи маро гирифт. ману Матия аз тааҷҷуб ба якдигар нигоҳ карда мондем. то даме, ки мо дар рӯ ба рӯи якдигар истода тааҷҷуб мекардем, ман дар охири девор, дар он ҷое, ки чапар сар мешуд, рӯймолчи сафедро дидам, ки дар шамол ҳилпирос мезад. мо ба он тараф шитофтем. ман ба назди девор тохта рафта дидам, ки Лиза рӯймолчаашро афшонда истодааст. оқибат мо ӯро ва ҳамроҳи вай хонум Миллиган ва Артурро ёфтем. аммо каси сурудхондагӣ кӣ буд? ҳамин ки мо ба худ омадем, ману Матия ба чунин савол ба Лиза баробар муроҷиат намудем. ман, ҷавоб дод вай. Лиза суруд хонд. Лиза гап зада метавонад. рости гап, ман қариб 1000 бор шунида будам, ки Лиза ягон вақт гап хоҳад зад ва ин шояд баъд аз ҳаяҷони сахти рӯҳӣ ба амал ояд. вале вақте ман ба чунин имконият бовар намекардам, вале мӯъҷизае рӯй додамон. ин мӯъҷиза ҳамон вақте рӯй дод, ки ӯ суруди маро шунид, яъне вақте фаҳмид, ки ман ба назди вай омадаам, дар ҳолате, ки вай маро абадӣ гум карда ҳисоб мекардааст. хурсандӣ қобилияти сухангӯиро ба ӯ гардондааст. ман чунон ба ҳаяҷон омада будам, ки барои нарафтидан чапарро доштам, вале ҳозир вақти он набуд, ки ғарқи ҳиссиётҳои худ шавем. хонум Миллиган ва Артур канӣ? пурсидам ман. Лиза лабонашро ҷунбонда кӯшиш намуд ҷавоб диҳад, аммо чизе гуфта натавонид. он гоҳ барои он ки мо гуфтаҳоеро нақсар фаҳмем, ӯ бо воситаҳои ишора ба мо фаҳмондан гирифт. забонаш ҳанӯз дуруст намегашт.
من به چشمانم و به فرماندهی او دقت میکردم. یک بار در خانگشت خیابان سرسایه عربچه نمودار گشت که آن را خدمتگار تیله داده میآورد. در درون عربچه ارتور میخوابید و از قفای او مادرش میآمد و من گردنم را پیش یازاندم تا نقصر ببینم. جیمز میلیگان را دیدم. من در یک لحظه در پس دیوار پنهان شدم و به متیا فرمودم که او هم پنهان شود، زیرا تماما از خاطر برآورده بودم که جیمز میلیگان او را نمیشناسد. چون ترس و وهم اندکی گذشت، من فکر کردم که لیزا شاید از یک بار غایب شدن ما در تعجب مانده باشد. من سری پا خیستم به نیم‌آواز گفتم جیمز میلیگان مرا نبیند، نباشد او مرا به انگلیس گرفته میبرد. لیزا هراسان دستانش را برداشت. ایما اشاره نکن، دوام دادم من، و درباره ما دهان نگشا. پگاه ساعت 9 ما باز به همین جا میآییم. کوشش کن که خودت تنها باشی. حالا رو. وای دو دل شد. از تو خواهش میکنم رو، نباشد تو ما رو نابود میکنی. من در پس دیوار پناه شدم. تازان به تک تاکزار رسیدم. در آنجا پنهان شدیم. وقتی که خرسندی ما سال پس شد، ما اکنون میتونستیم گفتگو کنیم. میدانی چی گفت متیا؟ من برای به خانم میلیگان واخوردن تا پگاه انتظار شده نشستنی نیستم. تا اون وقت جیمز میلیگان ارتور را کشتنش ممکن. من حاضر به نزد او رفته همه چیزی میدانستگیم را گفته میدیم. مادامی که جیمز میلیگان مرا اصلا ندیده است، نباید ترسیم. بگذار خود خانم میلیگان چگونه رفتار کردن ما را خودش حل کند. من به گپ متیا راضی شده او را جواب دادم و قرار گذاشتیم که در زیر درختان کستانه که از ما کمی دورتر میایستادند وا میخوریم. اگر برخلاف چشم داشت یک بار جیمز میلیگان آمده ماند، در اینجا پنهان شده میتوانستم. من درباره اشتر دراز کشته برگشتن متیا را آنچه انتظار شدم و بارها از خود میپرسم که کار ما درست است یا نه. نهایت وای همراه خانم میلیگان پیدا شدم. من تازان به خانم میلیگان نزدیک رفتم. او باشد خم شده نوازشکارانه از پیشانی من بوسید. وای در حیاتم بار دوم مرا میبوسید، ولی به نظرم چون نمود که او دفعه اول مرا در آغوشش اینطور سخت زیر نکرده بود. بچه بیچاره گفت وای. بعد وای با دستش موی مرا از پیشانیم یک طرف کرده دور و دراز برای من نگاه کرد. آره غرغر کرده ماند او. این سخنان از افتش به کیم چگونه فکرهای پنهانی او جواب میدادند، اما من چنانه که به هیجان آمده بودم که آنها را صرفم نمی رفتم. من مهربانی خانم میلیگان را حس نمودم. چشمان نوازشکارانه او را می دیدم و نهایت خوشبخت بودم که بجز این لحظه درباره هیچ چیز فکر کرده نمیتونستم. پسرم گفت وای برای من چشم نکنده. رفیق تو به من چیزهای خیلی مهم را خبر داد. از تو هم التماس مینمایم که درباره به ویله دریکسال رفتن در خصوصی به خانه آنها آمدن جیمز میلیگان به من نقل نما. من هر چیزی که خانم میلیگان از من پرسید من مفصل حکایه کرده دادم. وای فقط یک چند بار برای انیق کردن بعضی جزئیات واقعه به من سوال داد. هیچگاه هیچ کس به سخنان من این گونه با دقت گوش نکرده بود. وای از روی من چشم نمیکند. وقتی که من حکایتم را به آخر رساندم و خیلی وقت خاموش ماند، به من نگاه کردن گرفت و عاقبت گفت همه این برای تو و همه برای همه ما نهایت مهم است، اما اول به آدمان با تجربه مصلحت نموده خیلی احتیاطکارانه عمل کردن لازم است. ولی از همه دقیقه سر کرده تو خود را دوست و کمی درمان حتی برادر ارتور حساب کرده میتوانی و باید همراه رفیق جوانت حیاتی آوارگردی پیشتری خود را پرتویی. بعد از 2 ساعت شما به میمانخانه الپ حاضر شوید. من به آنجا آدم باورناک را میفرستم و که شما را برای شما خانه تیار کند. ما در آنجا باز وا میخوریم. حاضر باشد. من باید به شما خیر خوش کنم. و باز مرا بوسید و به متیا دست داده زود مانده رفت. تو به خانم میلیگان چی گفتی؟ پرسیدم من از متیا. هر آنچه که وای به تو گفت، باز بسیار چیزی دیگر. او عجایب زنی زیبا و خیلی مهربان بوده است. تو ارتور را دیدی؟ فقط از دور دیدم، اما وای در حال به من معقول شد. من میخواستم باز بسیار چیزها را از متیا پرسیده گیرم، اما برای چی باشد از جواب دادن گردن میتافت و جوابی نمایه میداد. آنگاه ما در خصوصی چیزهای بیهوده تا وقتی به فرمایش خانم میلیگان در میمانخانه الپ حاضر شدنمان لقیدن رسیم.
ба сару либоси даридаи мо нигоҳ накарда хизматгори моро пешвоз гирифт ва ба хонае ки ба мо ҷудо карда шуда бурд. Оҳ, аҷаб хоначаи ғалатие буд. Дар ин ҷо ду кати сафед меистод. тирезаҳои он ба пешайвоне ки дар бораи кӯр буд кушода мешуд. манзара аз он ҷо хеле зебо менамуд. вақте ки мо боз ба хона баргаштем, хизматгор ки ба фармони мо интизор буд меистод, аз мо пурсид ки барои хӯроки пешин ки онро дар айвон оварда медод чӣ фармуданӣ ҳастем. пироги ширинатон ҳаст? пурсид аз вай Матия. ҳам пироги ревоҷӣ, ҳам қулфинаӣ, ҳам ангури фарангӣ аст. хеле хуб, биёред. ҳар се хелашро. албатта. якуму дуюм чӣ мехоҳед? аз кадомаш сабзавотҳо биёрам? Матия ба ҳар як таклифи чашмонашро калон мекушод, аммо заррае ҳам шарм намекард. фарқ надорад, гуфт вай. хизматгор бовиқорона баромада рафт. ба фикрам мо дар ин ҷо аз оилаи Дрискол дида нахтар таом мехӯрем, гуфт Матия. пагоҳи рӯзи дигар хонум Миллиган ба назди мо омад. вай ҳамроҳи худ дарзизанеро оварда буд ва дар андозаи моро гирифта барои мо либоси нав дӯзонд. хонум Миллиган гуфт ки Лиза гап зада истодааст ва духтур ӯро сиҳатшудагӣ ҳисоб мекунад. вай 1 соат дар назди мо нишаста, баъд маро меҳрубонона бусид ва дасти Матияро фишурда баромада рафт. ба ин тариқ ӯ 4 рӯз омада рафт ва рӯз аз рӯз нисбат ба ман меҳрубонтар мешуд ва зиёдтар маро навозиш мекард. аммо ба назар чунин менамуд ки вай аз ким чӣ мешармад ва ӯ ба эҳсоси худ дода шуда ва онро зоҳир кардан намехост. рӯзи панҷум ба ҷои вай хизматгорзане ки ӯро пештар дар мурғи худ дида будам омад. ӯ гуфт ки хонум Миллиган моро ба назди худ ба сайфияаш таклиф мекунад ва дар назди дари меҳмонхона моро фойтон интизор аст. Матия ҳамон замон чунон озодона ва босалобат ба фойтон нишаст ки гӯё аз кӯдакиаш ба ин одат карда буд. капи ҳам заррае нашармида баромада ба курсӣ нишаст. роҳ дур набуд. масофа ба назарам хеле наздик намуд. ман гӯё хоб медидам. моро ба хонае дароварданд. ман дар он ҷо хонум Миллиган, Артурро ки дар болои диван хобида буд ва Лизаро дидам. Артур дастчатонашро ба ман дароз кард. ман тохта ба ӯ наздик шудам. ӯро сахт оғӯш кардам. баъд Лизаро бусидам. хонум Миллиган бошад. худаш ба назди ман омада маро бусид. оқибат лаҳзаи ишғол намудани он ҷое ки ту ба он ҳуқуқ дорӣ расид, гуфт вай. ман ба хонум Миллиган нигоҳ карда сарфам рафта наметонистам ки ин гапаш чӣ маъно дорад ва ӯ рафта дарро кушод ва ман модарам Барберенро дидам ки дар даст либосҳои кӯдакона, постинчаи тунуки пашмин, кулотаи тӯрӣ ва кафчаҳои бофтагиро бардошта меовард. вай акнун ҳамаи чизҳоро барои стол гузошта буд ки ман ӯро сахт ба оғӯш кшидам. ҳолон ки ман ӯро мебусидам, хонум Миллиган ба хизматгорзан кимчи гуна амру фармонҳо дод. ман номи Ҷеймс Миллиганро шунида рангу рӯям канд. ҳеҷ натарс, меҳрубонона гуфт хонум Миллиган. пеши ман биё ва дастро ба ман деҳ. дар ин вақт дар кушода Ҷеймс Миллиган ба хона даромад. вай ҳамешагӣ бар ин табассум намуда дандонҳои тозаашро нишон медод. баробари дидани ман табассуми вай барои туршкунӣ муйтиш табдил ёфт. хонум Миллиган намон ки ӯ ба гап сар кунад. ман шуморо ба ин ҷо даъват намудам ки, гуфт вай бо овози пастаки андаке ларзон, писари калонамро ки хушбахтона оқибат ӯро ёфтам ба шумо шиносонам. ва ӯ дасти маро сахт фишурд. мана вай, шумо ӯро мешиносед. шумо ӯро дар хонаи ҳамон шахсе ки ӯро дуздида буд дидаед ва аз аҳволи саломатия пурсон шудаед. дар ин ҷо чӣ воқеа рӯй дод истодааст? пурсид Ҷеймс Миллиган лабу рӯяшро кач карда. он шахс барои калисоро дузданаш ҳоло дар ҳабс нишастааст ва ба гуноҳаш иқрор шудааст. мана он мактубе ки вай инро тасдиқ мекунад. ӯ дар мактубаш менависад ки чӣ тавр кӯдакро дуздида, чӣ тавр ӯро ба Париж бурда партофта буд, барои ёфт нашудани кӯдак чӣ гуна чораҷоиҳо карда буд ва барои ин ӯ нишонаҳои либосро кӯдакро бурида мепартояд. мана он либосҳо, онҳоро зане ки писари маро фидокорона тарбия накардааст, эҳтиёт намудааст, калон кардааст. оё мехоҳед ки мактубро хонда он чизҳоро бубинед?
جیمز میلیگان دقیقه در جایش نجنبیده ایستاد. احتمال او میخواست همه ما را بوقی کرده کشد. بعد وی به سوی در روانه شد، ولی پیش از برآمده رفتن برگشته گفت: میبینم суд در خصوص بچه بر دروغتان چی میگوید. خانم میلیگان، اکنون من میتوانم دلیرانه بگویم مادر من خودش را گم نکرده جواب داد. شما میتوانید مرا به سوی دهید، ولی من نمیخواهم آن کسی را که برادر شوهرم میباشد به جوابگری کشم. در از پس عمکم پوشیده شد. آنگاه من خودم را به آغوش مادری حقیقیم پرتافتم و باری اول او را بوسیدم. بعدی که هممون از هیجان کمی آرام شدیم، ماتیا به نزد من آمده گفت: ریمی، به مادرت گوی که من آیا سر و اسرار را خوب نگاه داشته میتوانستم. به جای من مادرم گفت: وقتی که ماتیا به من سرگذشت تو و دیگر واقعه ها را گفته گذشت، من فهمیدم که تو همین ریمی خردکک پسری حقیقی من هستی. ولی تا پورا انیق نشدن کارها من خواهش نمودم که این سر و اسرار را به تو نگوید، زیرا نمیخواستم که اگر مبادا اشتباه شده ماند و من مادری تو نباشم، دلچه که نازک تو را خفه نکنم. اکنون که همه این پورا اثبات خود را یافت و معلوم گردید، از این پس تو با من یعنی مادر خودت و با همین دوستانت که در وقتهای دشوار وزنین تو همراهت بودن، در برت بودن و تو را دوست می دارم، گفته مادرم و مادر بربرین دادرم لیزا و ماتیا را نشان داد. همراه زندگانی میکنیم. بابی 22 در اویلا. از بین سالهای زیادی گذشتند. من در انگلیا با مادرم، دادرم و همسرم زندگانی میکنیم. مادرم تغییر یافته است. روی وی زیبایی تراوت پیشینی خود را گرچنده گم نکرده باشد هم، ولی به هر حال روزهای سختی از سر گذرانده‌اش تأثیر خود را گذاشتند. ارتور برخلاف گفت بعضی دکتران و جیمز میلیگان صحت شده جوانی با قوت و ورزشگر و شکارچی شده بود. من عائله‌دار شده بودم. همسری من که خوانندگان البته پای بردند همان لیزای خردکک می باشد که بی‌واسطه مادرم وی را کلان و تربیه کرده است و وی یک جوان دختری بسیار هم نازنین و دلربا، هنرمند و خیلی عاقله گردیده بود و من او را بسیار هم دوست می دارم. ما با لیزا حیات بسیار هم خوش و خرسندانه و خوشبختانه داریم. به قریبی ما پسرچه دار شدیم. نامش ماتیا می باشد و او را مادرم بربرین نگاهبین می کند. بعد آنکه من عائله خود را یافتم، مادر بربرین به خانه خودش برگشت. ما خواستیم که او را همین جا نگاه داریم، ولی وی راضی نشد. گفت که تو کلان شدی، باید خانی کار کنی. انا وقتی که خانه‌دار میشوی و فرزنددار میشوی، من راضیم که آمده برای فرزندانت را کلان کردن یاری رسانم. تا آن وقت من پیرزن میشوم و آمده هرگز نمیمانم که بچه تو را دزدیده برند. و ما راضی شدیم و با وی به شوانان رفت. اکنون پیش از تولد ماتی خردکک ما به مادرمان بربرین خبر دادیم وی باشد دیهه خودش، خانچه خودش، دوستان و نزدیکانش را و گاو و گوسالش را، باغ و راغش را پرتافته به پیش ما آمد. لیزا خودش پسرچه را خوراک میدهد و سیر میکند و برای نگاهبین و کلام کردن ماتیا به وی بربرین مادر یاری میرساند. از روی گفتی وی این پسرچه ما خیلی بچه عجایب و دانایی که بوده است که وی
این خیلی بچه رو هیچ جا ندیده بوده است. به قریبی پسرچه ما 1 ساله شد و من خواستم که به این مناسبت همه دوستانم را جمع کنم. پیشگویی سرتراش شهر منت درست برآمد. همان موسیقیچی خردکک کوچگی شاگرد و دوست و نزدیک من ماتیا скрипканавози خیلی مشهور و معلوم گردید. من از وی بعد قیه گشتم و او امروز آماده ایستاده است. مثل پیشتره وی از همه دوستی نزدیک من می باشد. من از موفقیت و پیشروی های وی افتخار می کنم، زیرا در آنها کمی هم باشد سهم من هست و ماتیا هم از کار و زندگانی من خرسند می باشد. باز این چونین اهل عائله من و لیزا، یعنی پدرمان اکین، خاله‌مان کاترینا، برادران بنجامین، الکسیس، خواهرمان اتینیتا می آیند. پیرمرد معلم از ورس زنده می باشد و همراه آنها می آید. دوست ما باب و برادر کاپیتانش هم باید امروز بیایند. یعنی باب با برادر بچه‌اش کاپیتان کشتی اکلیپس هم باید همین روز رسیده بیایند. تنها یک کس در تنتنه عائلوی ما اشتراک کرده نمیتواند. عزیزم ویتالیس، اگر شما را در خانه خودم میدیدم چگونه خرسند میشدم. اگر کودکی بدبختی با امر تقدیر حواله کرده شده به راه بد نرفته و نابود نشده باشد، وی برای این از شما، از درس‌های شما، از عبرت شما منتدار است. معلم عزیزم، و من همیشه خاطره نیک شما را مقدس در دل نگاه می‌دارم. همه دوستان من چطوری که قرار داده شده بود جمع آمدند. پس از ضیافت پرتنطنه که ما در سر دسترخوان درباره روزهای گذشته بسیار گپ زدیم، ماتیا به من نزدیک شد. میدانی چی گفت وی؟ ما برای آدمان بیگانه بسیار موسیقی نواخته بودیم. اکنون باید برای خویشان و دوستانمان نوازیم. تو پیشتره بریم بی موسیقی زندگی کرده نمیتوانی. در خاطر داری چطور مادگاومان را رمانده بودیم. بیا سرود نیاپولیتانی تو را می نوازیم با دل و جان. به شرافت همین سرود لیزا به گپ زدن سر کرده بود. ماتیا اسکریپکی پیشتره ارزانبهایش را که اکنون در درون غلاف زیبایی بود برآورد. من باشم از خلطه عود را که چوب آن در این چندین سال تماما سیاه‌تاب شده بود برآوردم. همه در اطراف ما جمع شدند. در این لحظه سقچه حاضر شد. این کپی عزیز و مهربانی من است. بیچاره وی تماما پیر و کر شده است، ولی هنوز چشمانش نقد میبینند. وی در بالای بالشتش آرامانه میخوابید، اما دید که من عود را به دست گرفتم. لنگان به نمایش حاضر شد. وی طبقچه را در دهان می‌دارد و می‌خواهد به پایهای عقبش ایستاده تماشابینان محترم را دور زند، اما قوتش نمی‌رسد. کپی به جایش می‌شیند و مغرورانه به تماشابینان تعظیم نموده پنجه‌اش را به سر سینه‌اش زیر می‌کند. من خودداری کرده نتوانسته چطور که وی مرا در لحظه‌های غمگینم دلبرداری می‌کرد از بینی‌اش می‌بوسم. انا خندیده میگوید ماتیا، اکنون تمام تروپ رمی گرد آمدند. کنسرت را سر میکنیم. من با همین یادداشت‌هایم را که برای خویشاوندان و دوستانم نوشتم به پایان میرسانم. آخر کتاب تمام.